варзишгарон акнун ба майдон ворид мешаванд. Бонувони Кави Пайкар, Ғайюм ва Изи Кишвар ба майдон ворид мегарданд. Ҳаёти ҷуфтон имрӯз 28 даври ҷои Холова Фотима. Сумая Косимова вазни 48 кг. Арифа Шалаке дар майдон аст ва интизори Косимова Сумая фирони кабудушда майдон ворид мегардад. Аксион в красном провела 62 боя, одержала 57 побед. Мастер спорта Республики Таджикистан, чемпионка Таджикистана 2021 года из Душанбе Фатима Холова. Ее соперница в синем провела 88 поединков, 80 одержала победу. Мастер спорта международного класса, серебряный призер чемпионата Азии 2022 года из Душанбе Фатима Сумая Косимова. акнун Александр Загурский ҳар ду гурдофариди тоҷикро муаррифӣ кард ва онҳоро ба маркази майдон довари маркази рефери даъват менамояд. Тартибот ва усулҳои дохили майдонро ёдовар мешавад ва варзишгарон яъни бонувон рақобатро оғоз мекунанд. Вазни 48 килограмм аст бинагони арҷман. Рақобати бонувон Холова Фотима пирвони сурх доштааст аз шаҳри Душанбе. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021. ёдовар мешавам 62 маротиба рақобат кардааст ва 57 маротиба ғолиб омадааст. рақобат аз маркази майдон оғоз гардид. инҷо ҳар ду варзишгар кӯшиш мекунанд мавқеи муайянро ишғол кунанд. ду зарба аз ҷониби Фотима. Сумая инҷо бештар ҳаракат мекунад аз самти чап ва рост. довари маркази рефери ҳар ду варзишгарро ба яъни кунҷҳо дарон кард то Фотимаро яъни сарпӯшашро ба тартиб дарон ва рақобат оғоз гардад. инҷо Сумая Қосимова мавқеи дифоъро ишғол кардааст ва Фотима Холова бошад аз мавқеи пешсаф кӯшиш мекунад. инҷо ҳолати ҷеб аст. ҷеб асан Фотима ҷеб яъни зарбаи озод бо дасти чап барои ҳариф зад. ҳар ду варзишгар аз маркази майдон рақобат карда истоданд. ишора мекунад ҷеб Фотима ду зарбаи мустақими дигар аз ҷониби Фотима ва инҷо
Қосимова Сумая мавқеи дифоъро ишғол карда ва дар ҳолати клинч натавонист аз ин ҳолат берун шавад то зарбаи мустақимро иҷро кунад. ҷеб ишора мекунад Фотима, яъне зарбаи озод бо дасти чап, як зарбаи мустақими дигар бо дасти рост. Фотима бар рӯи Сумая мезанад ва ҷавобан Сумая низ аз паҳлу як хук аз самти чап бар рӯи мезанад. Чап рост, ду зарбаи мустақими дигар аз ҷониби Сумая. ҳолати клинч аст дар канори ринг, ҳарду варзишгар зарбаҳои пай дар пай заданд. мухлисон дастгирӣ мекунанд бештар Сумаяро инҷо, аммо ду зарбаи дигар аз ҷониби Фотима ва як зарбаи аз паҳлу свинг Сумая бар рӯи Фотима зад. ҷеб зарбаи озод бо дасти чап. ду зарба яъне свинг аз паҳлу бо дасти рост аз паҳлу зарба зад ва як зарбаи дигар хук аз самти чап аст бо дасти рост Сумая. бинед чӣ қадр гардишҳои зебо дорад бо пой ва бо дастҳо хуб ҳаракат мекунад Сумая. ҳасан Фотима низ дар канор нест, устувор аст. бинед Фотима бештар ҷеб истифода мебарад ва як зарбаи мустақими дигарро ба бадан ва ба рӯи Сумая мезанад. ҳасан инҷо Сумая як зарбаи мустақим бо дасти рост ба рӯи ӯ зад. ду зарбаи дигар. ёдовар мешавем ки рақобати яъне ҷуфтҳои бонувон аст дар мадди аввал, яъне раунди аввал аст. ду раунди дигар моро дар пеш интизор аст. ҷеб яъне ду зарба ва бо дасти рост зарбаи мустақим зидди зарбаи ҳариф кросс. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. инҷо софа на инҷо Сумая каме набояд ин корро мекард. Сумая ғайри қоида. ҳасан бар варзишгар. инҷо мухлисони ҳам Фотима Холова ва ҳам Қосимова Сумая бештар аст. акнун лаҳзаҳои такрориро мо мебинем бо ҳамдигар. бештар Сумая яъне эҳтиёткорона рақобат кард. яъне пироҳан манзури ман бонуи пироҳани кабуд доштааст Қосимова Сумая. яъне эҳтиёткорона ҷеб аз паҳлу, яъне аз самти паҳлу зарбаҳои яъне хук свинг бештар истифода бурд ва бо сайстеп. инчунин Фотима низ яъне дар канор набуд, низ ақибнишинӣ накард ва тавонист дар баробари Сумая хуб устувор истад. раунди дуюм аст бинагони арҷманд. Қосимова Сумая аз шаҳри Душанбе аст. ин варзишгар устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин риштаи варзиш яъне бокс. ҷоизадори чемпионати Осиё соли 2022 аст. медали ноқраро ба даст овардааст дар соли 2022 дар чемпионати Осиё. Қосимова Сумая 88 маротиба набард кардааст, яъне рақобат кардааст ва 80 маротиба пирӯзиро ба даст оварда 8 маротиба мағлуб гаштааст. Қосимова Сумая вазни 48 килограмм. рақибаш Холова Фотима дар боло. дар мавриди Фотима аллакай қайд кардем. варзишгар аз маркази майдон рақобат мекунанд. ду-се зарба ҳаракаткунон, яъне зуд ҳаракат карда, аммо ба дифои Сумая расид зарбаҳои Фотима. боз ишора мекунад. ҷеб асан ҷеб зад ва дар ҷавоб Сумая низ ду зарбаи мустақими дигар ба рӯи Фотима зад. даври дуюм аст. вазни 48 килограмм. даври ниҳоӣ, яъне финали миёни бонувон Холова Фотима ва Қосимова Сумая. ҷеб ишора мекунад ба бадан Сумая. ҳарду варзишгар каме монда гаштанд. инҷо бештар таваҷҷӯҳ кунед дар баъзан маврид ҳарду варзишгар ғайри
қонун амал мекунанд. Дар баъзан дувар ист мегӯяд, якеш зарба мезанад ва дигареш ду зарбаи дигар. Дар ҳолати клинч, яъне ба ринг часпиш кардан ҳар ду ваҷгар зарбаҳои инҷо як ҷеби дигар дар иҷрои Сумая ба рӯи ҳариф бо дасти чап зарба зад. Ду зарбаи дигар аз паҳлӯ. Фотима низ дар канори ду зарбаи дигар. Инҷо набояд. Сумая бояд сарашро хам намекард. Чаро ба самти поён мегирд? Чиро гум кард ба поён? На, инҷо ринг аст. Инҷо ғайр аз дастпӯшҳо, сарпӯшҳо, пироҳани варзишгарӣ ва пойафзоли варзишгарӣ дигар ҳеҷ чиз нест. Ду зарбаи дигар аз ҷониби Фотима. ҳар ду бисёр гурдофаридони тоҷик, бонувони қави пайкари тоҷик бисёр рақобати хуб нишон дода истоданд. Ду зарбаи дигар аз паҳлӯ, ду се зарбаи мустақими Сумая. хук аз самти рост, бинед боз хук аз самти рост аз паҳлӯ ва мутаассифона вақт ба анҷом расида. албатта инҷо дастгирии мухлисон. ҳар як дастгирии шумо, кавкуби шумо барои бонувон, барои варзишгарон илҳом мебахшад. аз як кавкуби кунед бардори башад. лаҳзаҳои такрори ин рақобатро ба мо нишон медиҳанд. мутаваҷҷеҳ шавед ба ҳар ду ваҷгар чӣ гуна рақобат карданд ва бинед, яъне бештар Сумая бо хук ва свинг аз паҳлӯ зарбаҳо бештар бартарӣ дошт. Фотима бошад низ устувор буд, ҷеб бештар истифода бурд ва бинед аксулъамал зарба мезад ба ҳарифаш Фотима, ҷавобан ба зарбаҳои Қосимова Сумая. Қосимова Сумая пироҳани кабо доштааст, холова Фотима бошад пироҳани сурх. раунди сеюм аст, раунди охирини ин ҷуфт, яъне даври ниҳоӣ, даври финалӣ вазни 48 килограмм миёни бонувон. Ду зарбаи Сумая, бо дасти чап зарбаи мустақим. Фотима каме фикр мекунам нов аз сезоне ки мавқеи пеш тафтирошҳо кардааст, каме хаставу бемадор менамояд. Сумая бошад ҳоло ҳам ҳарака инҷо бинед ду зарбаи мустақим ва аз паҳлӯ инҷо дувар аллакай боз ишора мекунад ба Сумая ки сарро хам кардан иҷозат нест. Чандин маротиба аст ки Сумая сарашро хам мекунад. Ду зарбаи дигар ҷеб зарбаи мустақим ва як хук аз паҳлӯ Сумая иҷро кард ба рӯи ҳарифаш. Ду зарбаи дигар зарбаҳои ҳамзамон буданд, яъне пай дар пай. ҳар ду ваҷгар зарбаи ҷебро иҷро карданд ва ҳамзамон иҷро шуд, яъне зарба зада шуд. Сумая бештар бо ҳамин зарбаҳои яъне серҳаракаташ, яъне зуд ҳаракат мекунад, 3-4 то 5 зарба як бора ба ҳариф мезанад. маъмул аст, яъне машҳур аст. бисёр ҳаракати бисёр усули хоси худаш аст. Фотима низ бинед устуворона ба самти пеш меравад. Сумая бошад ҳам мавқеи дифоъро, ҳам мавқеи пештафтирошҳо карда. инҷо Сумая як зарбаи мустақим зад ва Фотима низ дар ҷавоб ду зарбаи дигар ба рӯи Сумая зад. ҷеб бинед, Фотима ба аҳамият дид ба Фотима. боз ҳамзамон, боз як хук, свинг аз паҳлӯ, яъне свинг хук, зарба аз паҳлӯ, аз бар, аз паҳлӯи рӯи ҳариф, аз самти рост свинг ва аз самти чап хук, яъне ҳам аз масофаи дур ва ҳам аз масофаи наздик бештар Сумая зарба мезанад ба рӯи Фотима. Фотима низ дар ҷавоб бинед ҷеб зарбаи озод бо дасти чап ба рӯи ҳариф. Ду зарбаи мустақими дигари Сумая. боз бинед Фотима дар канор нест. Фотима низ қавӣ аст. ҳар ду ваҷгар фол ҳастанд. не чаро аллакай сеюм маротиба аст ки варзишгарон шояд нағмаомез ин ҳаракатҳоро, ин усулҳоро иҷро ба худ хос мекунад. чӣ суд? инҷо набард аст.
сониҳои ба шумор боқӣ мондааст. 10 сония фикр мекунам иҷоза силсила зарбаҳои Сумая бар рӯи Фотима 3 4 5 6 бинед намегузорад Фотимаро. албатта фикр мекунам Қосимова Сумая бартарӣ дошт, аммо дар баробари бартарӣ доштани Қосимова Сумая пирони кабуд дошта Холова Фотима низ қавӣ буд. ана ҳамин гулдухтари зебои тоҷик, қавӣ пайкари тоҷик Бону, яъне дар баробари ана ҳамин гурдофариди дигар, яъне пирони кабуд дошта Қосимова Сумая Фотима низ фаъол буд, қавӣ буд. акнун интизори хулосабарории доварон мешавем, ки дар ин дидор яъне пирӯз гашт. ҳар ду дастҳои худро баланд мебардоранд, ҳар ду варзишгар, ҳар ду бону аз худ бовар кунанд. интизор мешавем. Александр Загорский акнун ҳоло ба маркази ринг ворид мешавад ва ана ҳамин ровии маъруфи Федерация Русия ва берун аз он муаррифӣ. По завершении боя единогласным решением судей одержал победу и стала чемпионом Таджикистана минимальном весе Сумая Асимова. Ғолибияти соф аст. Ғолибияти соф. Бартари куллӣ ба Қосимова Сумая дода шуд ва пирӯз гашт. ҳамин бонуи пирони кабуд дошта вазни 48 килограмм қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс, яъне дар мусобиқаи кушоди ҷумҳуравӣ оида бокс миёни калонсолон гардид. Қосимова Сумая муборак бошад қаҳрамонии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023. И представляем вашему вниманию финал в первом наивеличайшем весе до 50 килограммов. Do'stlar aziz, jufti buyukro hayati do'maron shuni tashkil bergan. Va haysiyat do'vari markaziy Madalashenov Habib do'varoni kalori Mehroj Omamov, Xurshid Do'maytoyev, Orizo Aykarov. Добро пожаловать в красный угол. Спортсменка из Куляба. Встречайте, Арафамо Сандова. акнун ҷуфти навбатӣ вазни 50 килограмм даври ниҳоии финалии миёни Бонову Сандга ва Арафмов ворид гашт. Равзо Назарова ба ринг ворид мешавад. интизор мешавем. Вазни 50 килограмм даври ниҳоии миёни Бонову.
мастера спорта, призер чемпионата Республики Таджикистан из Куляба, приветствуйте, Арафамо Сангова! А вот ее соперница в синем углу. Провела 92 боя, 86 одержала победу. Мастер спорта Республики Таджикистан, чемпионка Республики Таджикистан 2021 и 2022 года, участница чемпионата мира и чемпионата Азии из Душанбе Фатана, Рухавзо Хакназарова! Александр Загорский ҳарду варзишгарро муаррифӣ кард ва довари марказӣ рефери онҳоро ба маркази майдон даъват мекунад. Сангова Арафамо ин варзишгари пирони сурух дошта аз шаҳри Куллоби вилояти Хатлон номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Сангова Арафамо яъне 43 маротиба набард рақобат кардааст ва 31 маротиба пирӯзӣ ба даст овардааст. Сангова Арафамо бонои пирони сурух дошта. акнун ба мо Рӯҳафзо Ақназароваро нишон медиҳанд. ин боно, ин гурдофариди тоҷик аз шаҳри Душанбе аст. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс аст. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс солҳои 2021, 2022 ва 2023 се сол пай дар ҳам Рӯҳафзо Ақназарова чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс гаштааст. инчунин устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоизадори иштирокчии чемпионати ҷаҳон аст, чемпионати Осиё аст. узр, бале. 92 маротиба рақобат кардааст ва 86 маротиба ин бонуи пирони кабуд дошта пирӯзӣ ба даст овардааст. бисёр олӣ. акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати ин ду варзишгар. боно раунди аввал аст. Арафамо Сангова бонои пирони сурух дошта мавқеи дифоъро ишғол кардааст ва аз мавқеи дифоъ кӯшиш мекунад зарба барои ҳариф бизанад. аммо Рӯҳафзо Ақназарова бонои пирони кабуд дошта мавқеи пешсафиро ишғол кардааст ва бинед бисёр чолок, чобук аст, ғаюр аст. ҳарифашро саросима мекунад, яъне кӯшиш мекунад аз ҳолати яъне дар ҳолати ноговор гузорад ҳарифро. омӯзиш мекунад ба кунҷи ринг бурд ҳарифро. инҷо Арафамо каме фикр мекунам ё ба тааллуқа ҳафтидааст ё каме тарс ва ваҳм ӯро фаро гирифтааст. шояд ин пирони сурух дошта. як ҷеб аз ҷониби Рӯҳафзо. ҷеб бо дасти рост зарбаи мустақим. ҷеб ишора мекунад Рӯҳафзо. ҷеб як зарбаи мустақими дигар ба рӯи Арафамо. ҷеб ва як зарбаи мустақим, ду се зарба. Рӯҳафзо бисёр яъне аз лиҳози техникӣ баромад карда истодааст, яъне мавқеи бозингарро ишғол кардааст дар раунди аввал. ва рефери марказӣ аввалин накдауни раунди аввалро ҳисоб мекунад. 5, 6, 7, 8. албатта дасташро бояд каме бардорад. Арафамо пирони сурух дошта ва рақобатро идома диҳад. инҷо Рӯҳафзо саросима нашуда. бинед ду зарбаи мустақими дигар иҷро кард. яъне аз мавқеи бозингар рақобат карда истодааст. аз лиҳози техникӣ яъне зарбаҳои на он қадар қавӣ ва сахт. акнун бинед ду зарбаи қавии худро ба рӯи Арафамо зад. Рӯҳафзо 2, 3, 4, 5 силсила зарба ҳам фишор овард ва 4-5 силсила зарбаро иҷро кард. боз дуюмин накдаун дар раунди аввал аз ҷониби Рӯҳафзо Ақназарова ҳарифашро Арафамо Санговаро дуюм маротиба ба накдаун фиристод. чаро норозӣ аст инҷо? албатта мутаассифона довари марказӣ, рефери марказӣ рақобатро нигоҳ дошт ва бо сабаби даст кашидани ҳариф яъне ғолибиятро ба
мо ҳоло интизор мешавем. Бахназарова ро афзо дод, яъне ду маротиба накдаун инҷо дучори накдаун гардид Арафамо Сангова ва анамин бонуи пиронисор дошта ва билохира боз ба хотири ҳифзи саломатии ин бону довари марказии рефери зуд рақобатро нигоҳ дошт ва нокаути техники гардид. Албатта Поединок остановлен в первом раунде. Ввиду явного преимущества одержала победу и стала чемпионкой Республики Таджикистан в первом наилегчайшем весе Рухавзо Акназарова. офарин аҳсан Рӯҳафзо Акназарова, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба бокс дар соли 2023 миёни бонувон гардид. аҳсан мехӯрем. офарин анамин бону ҳамин қавипайкари тоҷик. акнун боз интизор мешавем ҷуфти навбатиро, яъне даври ниҳоӣ, яъне финалии навбатиро, вазни 54 килограмм. Мы продолжаем. аъзои такрорро мебинем чӣ гуна ду маротиба ба нокдаун шуд. Финал в легчайшей весовой категории до 54 килограммов. دوستان عزیز در جفت سیوم حیات دوم شده است و حیثیت دوم مرکزی ناصر جان عزیزی حیات دوم کاری آرزو عیکرف آخر رشید عبداللهیف آیت الله مرزا شاه. Добро пожаловать в красный угол из Кулява Фариза Якубова. интизор мешавем вориди боз ҷуфти навбатиро бонувон вазни 54 килограмм Якубова Фариза ва Олимпия Нигора. дар вазни 54 килограмм Якубова Фариза аллакай вориди майдон, яъне ринг гашт ва интизор мешавем ворид гаштани Олимпия Нигора. Фирвани қабул дошт. В синий угол поднимется финалистка из Душанбе Никола Акимова.
представляю соперниц и первый актер красного угла. Проиграл 50-й бой, в 42 одержал победу. Она мастер спорта Республики Таджикистан. Победительница первенства Таджикистана из Куряна, здравствуйте, Фариса Якубова. Ее соперница Симон. В вертике 51 победа. Она мастер спорта Республики Таджикистан. Чемпионка Таджикистана 2022 года из Душанбе. Приветствуйте, Никола Азимова! бори дигар онҳоро муаррифӣ карданд ва Ёқубова Фариза пирвани сор дошта аз шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс. 53 маротиба рақобат доир кардааст ва 42 маротиба ғалаба ба даст овардааст. Олимова Нигора бошад аз шаҳри Душанбе ин варзишгари яъне бонуи пирвани кабу дошта устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ба бокс дар соли 2022 инчунин чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин сол 51 маротиба набард рақобат кардааст. ҳарду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карданд ва дар канори ринг онҳоро довар ба марказ даъват кард. як зарбаи мустақим, як зарба дусе бисёр хуб ҳунарнамоӣ мекунад Нигора Олимова пирвани кабу дошта. қоматаш бисёр яъне ҳам пасттар аст ва бинед аз ин росто аз ин мавқеъ зарбаҳояш қавӣ аст. ҳарду варзишгар яъне пай дар пай зарба мезананд, силсила зарбаҳо ва бештар Олимова Нигора фишор ба Фариза гӯш мекунад ки аз самти поён бинед ду зарба, се зарба, ҷеб хук свинг, яъне хук свинг аз паҳлӯ, зарба аз канори рӯй, яъне аз паҳлӯи рӯй чап ва рост хук ва свинг собида мешавад ва зарба зад. Ҷеб боз инҷо як аперкоти бисёр олӣ иҷро кард Нигора, аммо ба нишон яъне ба ҳадаф нарасид. ёдовар мешавам ин вазни 54 килограмм аст. Вазни 54 килограмм даври ниҳоӣ яъне даври финалии миёни бонувон аст ки яке аз инҳо бояд чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 оид ба бокс интизор мешавем. рақобат идома дорад. инҷо ду хук ва як свинг аз паҳлӯ иҷро кард Фариза низ туҳфа нест. бинед чӣ гуна рақобат мекунад. ду се инҷо Нигора як зарбаи яъне ҷеб ба рӯи Ариф зад ва ду зарбаи мустақими дигар иҷро кард. бештар онҳо бинед зарбаҳои канорӣ иҷро мекунанд. хук свинг аз паҳлӯ яъне ба рӯй, аз канори рӯй, аз чапу рост. зарбаи мустақим, як аперкоти бисёр олӣ ва як зарбаи мустақим дигар. Нигора зарба зад ба рӯи Фариза. доданам бинед Фариза мавқеи дифоъро хуб яъне ишғол кардааст. мавқеи ёрш ба ислоҳ ёрш аст ва дифои тӯлонӣ ном дорад. тӯлонӣ вақте дар дифои тӯлонӣ нишастӣ бисёр мушкил аст аз ин ҳолат баромадан. бинед Нигора боз идома медиҳад яъне фишор оварданро ва зарбаҳои пай дар пай ва силсила зарбаҳоро ба рӯи Фариза мезанад. бештар яъне ҷеб ва зарбаи мустақиму хук свинг яъне зарбаҳо аз паҳлӯи рӯй иҷро шуда, яъне зарба зада шуда аз ҷониби Нигора. раунди аввал ба анҷом расид. мухлисон бо як садо Нигора мухлисӣ мекунанд, садо мебароранд, аммо мухлисони Фариза хомӯш ҳастанд. ана мухлисони Фариза садо баровард, яъне онҳо ҳарду ин тавр наомаданд. лаҳзаҳои такрори раунди якумро тамошо мекунем. худ қазоват кунед. акнун интизор мешавем оғози раунди дуюмро.
аз шаҳри Душанбе аст. Инчунин устуди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва қаҳрамон, яъне чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс дар соли 2022. Бинед 51 маротиба рақобат гузаронидааст. Инҷо бисёр мухлисони бонувони зеборо ба мо нишон доданд. Яъне мухлисони бонувон низ дар инҷо бештаранд, шуморашон мухлисӣ мекунанд. 2-3 бинед Фариза низ фаъол гашт дар раунди дуюм. аз паҳлу танҳо аз канор, яъне паҳлуҳо зарба мезанад. хук свинг ва як зарба кросс иҷро кард Нигора. инҷо ба василаи бандҳои канори ринг худро яъне истифода бурдан ҳамин ҳолатро ба як зарба аз паҳлу свинг иҷро кард Нигора. Нигора фаъол аст дар ҳақиқат. Фариза як фаъол мешавад дар оғози раундҳо, масалан баъдан боз яъне бемадорӣ, хастагӣ ӯро фаро мегирад ва худро ҳунҷор ҳис мекунад. аз ҳамин фурсат бинед Нигора чӣ гуна истифода мебарад. яъне дастони Фариза бинед дарозтар ҳастанд назар ба дастҳои Нигора. аммо вақте зарба мезанад Фариза, Нигора зуд яъне аз масофаи наздик, яъне масофаи наздикро ишғол карда силсила зарба мезанад, яъне фишор меорад Фаризаро. нобаста аз оне ки Нигора мавқеи дифоъро ишғол кардааст. танҳо ваҷгарони қоматпаст бештар бояд ба пеш, на балки ба пеш, яъне мавқеи яъне аз масофаи наздик бо ҳариф рақобат бояд кунанд. барои онҳо бисёр аз ин ҳолат қулай аст. ҳамин тавр низ ҳаст. Фариза ҳарифашро Нигораро дар канори кунҷ гузошта 2-3 зарба зад, аммо дувар ишора мекунад. ҳолати часпиш бештар ба назар мерасад, яъне клинч. оҳиста бисёр суст зарба мезанад Фариза. ба мулоҳиза, яъне оҳиста бо таҳаммул зарба мезанад, аммо Нигора бинед қавӣ аст зарбаҳояш. инҳо боно ҳастанд. мо набояд фаромӯш кунем ки инҳо боно ҳастанд. аммо дар баробари боно будан қавигӣ, шуҷоатмандии худро дар майдон бинед чӣ тавр пешниҳод мекунанд. ба намоиш гузошта истодаанд. ду зарбаи канорӣ хук аз паҳлӯ иҷро кард Фариза, аммо дар ҷавоб Нигора низ ду зарбаи мустақими дигар ба рӯи Фариза зад. акнун навбат ба Нигора аст. боз ҳолат баръакс гардид. инҷо боз Фариза мавқеи пешравиро ишғол карда. яъне ҳар 5-6 сония пас онҳо мавқеи худро иваз мекунанд. бас ишора мекунанд. инҷо аз ҳисоби бисёр маддор надоштан, яъне монда шудан. онҳо зебо ва олӣ кафкӯбӣ мезананд мухлисони ҳарду бонувон. лаҳзаҳои такрори рақобатро, яъне раунди дуюмро ба мо нишон доданд. як раунди дигар моро интизор аст, яъне раунди сеюм. мӯйҳои худашро дар кард. Фариза зери чашмонаш истоданд ва бояд зуд канор гузоранд, яъне дар дохили сарпӯш андозанд. фикр мекунам таваҷҷӯҳ кардам мураббиёнашон. инҷо Фариза ба фикрам мураббиаш ба ӯ як стратегияи навро, як нақшаи навро пешкаш гардонд ки ту набояд, яъне раунди ҳалшаванда аст. ин раунде хоҳад буд ки тақдири ту инҷо муайян мегардад ки ту пирӯз мегарди ё не. аз ҳамин хотир Фариза бинед чӣ гуна ҳаракат мекунад. фишор меорад, зарба мезанад, силсила зарба равон мекунад, зарба мезанад ба рӯи Нигора, аммо Нигора бинед
дифоаш қавӣ аст, ҳимоят мекунад, ҳифозат мекунад. бинед дастонаш хуб ба боло бардошта шудан, аммо дар баъзан маврид ҳарду варзишгарон дастони худро ба поён мефароранд, каме таваққуф мекунанд ба фикри худашон, яъне нафасро, мондагии бемадори худро мебароранд. аспалу хук ҷеб зарба, ду зарбаи мустақим ҳамзамон варзишгарон иҷро карданд. ҳолати клинч аст, час пеш бемадорӣ ва мондагии онҳо аллакай маълум мегардад. дар раунди сеюм бинед ба якдигар зарба мезананд, ҳам ба рӯи якдигар ва ҳам ба бадан, яъне ба тани якдигар. яъне зарбаи ки аз қафаси сина поёнтар, яъне аз миёнбанд боло зарба зада шавад, дар иҷрои бонун кам дида мешавад. онҳо бештар кӯшиш мекунанд ба рӯи зарба бизананд. бинед аз канор, аз паҳлӯҳо хук, свинг, зарбаи мустақим, ҷеб, кросс бештар истифода мебаранд, яъне зидди зарбаи ҳариф. инҷо як зарбаи мустақим дигар дар иҷрои Фариза. Фариза зарба зад. ҳаракат мекунад бисёр бо гардишҳои зебо Нигора. ба ҳариф ишора мекунад ки ман омода ҳастам. бинед чӣ гуна гардиш мекунад. ишора мекунад ки ана инҷо ба назди ман биё. ҷеб ва як зарбаи мустақим дар иҷрои Фариза. Фариза аллакай дигар роҳ надорад. Фариза бояд танҳо зарба бизанад, мавқеи пешсафиро ишғол кунад. ҳарифа дар ҳолати ногувор гузарад, чун фикр мекунам бартарӣ дар раунди якум ва дуюм Нигора дошт, аммо баъдан баъди раунди сеюм мо хулоса ба рӯи доворон мебинем. инҷо ҳолати клинч аст ва инҷо як хук аст паҳлӯ, ним хук, ним аперкот, яъне мисли хук буд, зарба аз паҳлӯ буд, асти чап ва аз поён аперкот ба манаҳи ҳариф, яъне ба рӯи ҳариф. аммо Фариза дар канор нест, қавӣ аст. ду зарбаи дигар аз паҳлӯ, як зарбаи мустақими дигар. вақт ишора мекунад довари марказӣ ва ровӣ Александр Загурский. раунду анҷом расид, раунди сеюм. бисёр хуб ва устуворон ҳар ду варзишгар рақобат карданд. яъне дар вазни 54 килограмм миёни бонувон Ёқуб ва Фариза, ҳамин варзишгар қавипайкар, бону, пирвани сурх дошта, аз шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, аз намуди бокс. ҳарифаш Олимова Нигора, варзишгари пирроҳани кабуд дошта ин бону, аз шаҳри Душанбе, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, аз намуди бокс ва чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022. имсол дар соли 2023 ки қаҳрамон мешавад, ки чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс мешавад? гӯш мекунед. албатта бинандагони арҷманд Олимова Нигора аз шаҳри Душанбе, қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 оид ба бокс. имсол низ дар соли 2023 чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс гардид. 52-юм, яъне 52-юмин рақобаташро иҷро кард ва чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. аҳсан, офарин, муборак бод Олимова Нигора. акнун вазни навбатиро интизор мешавем. боз ҷуфти боруво даври ниҳоӣ финали вазни 57 килограмм лаҳзаҳои такобур интизор Habib Nurmagomedov
Дулодан зебо ба дилбо интаршгари боруи қавибайкари тоҷик абдуллозода мавлуда тавассути маҷоли боредерин мешавад интизор мешавад. Асакалова дилдода аз шаҳри душанбе акнун ворид мешавад. Ба ринг интизор мешавем. Представляем финалиста. Итак, боксер красного угла. Провел 62 боя. 53 одержал победу. Она кандидат в мастера спорта. Причем чемпионата Республики Таджикистан 2022 года из Душанбе. Приветствуйте! Мавлуда Абдуллозода! Ее соперница в синем. Провела 42 боя в 36 одержала победу. Кандидат в мастера спорта. Победительница первенства Республики Таджикистан 2020 года из Душанбе Фатана Дилдода Асакалова. Албатта Абдуллозода Мавлуда пируани сурх дошта лакай дар майдон ҳастанд. Аз шаҳри Душанбе ҳамин бонуи пируани сурх дошта Абдуллозода Мавлуда аз шаҳри Душанбе аст. Номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс. ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 аст. 62 маротиба рақобат кардааст ва 53 маротиба ғолибият ба даст овардааст. ҳарифаш Асакалова Дилдода аз шаҳри Душанбе аст. ин бону номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. чилду маротиба рақобат гузаронида, яъне 36 маротиба ғолибият ба даст овардааст. акнун рақобати ҳарду ин варзишгарро мушоҳида мекунем. зарба, яъне ҷеб ба як зарба аз паҳлӯ свинг иҷро кард Мавлуда Абдуллозода пируани сурх дошта. хуб ҳаракат мекунанд ҳарду варзишгар. ҳарду варзишгар хуб ҳаракат мекунанд. ҷеб ва ду зарбаи дигар. ҳаракат мекунад инҷо. рақобат идома дорад. ҳарду варзишгар саросима нашуда. бинед якдигарро омӯзиш карда ва аз масофаи бисёр муайян рақобат мекунанд. ҷеб ишора мекунад. ҷеб ду зарба, як зарбаи мустақим дар иҷрои Мавлуда. бисёр зарбаи қавӣ иҷро кард Мавлуда Абдуллозода аз шаҳри Душанбе. ҳарифаш бисёр дар ҳолати ногувор ҳарифашро гузошт.
онҷо аллакай метавонист Мавлуда 2-3 зарбаи дигар яъне силсила зарбаро иҷро кунад, аммо дилдода низ баъд аз инҷо як зарба аз паҳлӯ хук ва зарбаи мустақим, аммо бо сабаби каме кӯтоҳ будани дастҳои Мавлуда бинед то бо охир нарасидан зарбааш. қомати Мавлуда бинед қоматаш баланду дастонаш дароз аст, аммо аз масофа хуб рақобат намекунад. инҷо дилдода Мавлуда пирвани соғ доштани бурун боз як зарбаи яъне ҷеб иҷро кард, хуб ҳаракат мекунад. Ба пойҳои Мавлуда назар кунед, яъне гардиш ва ҳаракатҳояш бисёр олӣ ҳастанд. яъне зарба задан баъзан Маврид аз ҳаракатҳои пойҳо низ вобаста аст. яъне ба куҷо зарба меравад, пой чӣ тавр ҳаракат мекунад, ин бояд яъне мувозинат нигоҳ дошта шавад. асан равнди аввал ба анҷом расид. раунди аввал ба анҷом расид, раунди дуюм аст. интизор мешавем раунди дуюмро. ин лаҳзаҳои такрори раунди аввал аст. бинед, фикр мекунам агар ҳамин тавр рақобат кунад Мавлуда Абдуллозода, варзишгари пирвасол доштаин бону, дар раунди дуюм шояд ҳолати нокдаунро мо бинем ва ин наздик аст ҳолати нокдаун. нигора яъне дилдода истифода намебарад аз яъне бинед дастони дароз, қомати баланд, ҳам масофаро баъзан Маврид хуб нигоҳ медорад, дар баъзан Маврид хати ишорашудаи ки миёни варзишгарон онҳо худи онҳо ҳис инҷо як зарбаи ҷеб бо дасти чап иҷро кард, зарба зад Мавлуда Абдуллозода. шо қавӣ буд, ба рӯи дилдода зад, боз дар ҳолати ногувор гузошт дилдодаро Мавлуда. бинед, тарсу ваҳм фаро гирифт дилдодаро, аз Сакалов ва дилдодаро. боз бинед як зарба мустақим ва як зарба бо дасти чап ҷеб иҷро кард, як ҷеби дигар ва интизор мешавем ки чӣ гуна ҷавоб медиҳад дилдода. фирифта сохт Арифро, бо дасти рост аз самти поён хост зарба бизанад ва як ҷеб ба рӯи Ариф зад Мавлуда. бисёр хуб рақобат мекунад Мавлуда, дар ҷои намеистад муҳим ҳаракат мекунад ба самти чап ва рост бо гардишҳо, яъне сай степ ба самти чап ва рост ишора мекунад. инҷо на дар ҳолати ист. инҷо ду мавқеъ аст. инҷо довар ҳам худ ягон шак накард, довар қадам нагузошт, чаро нагуфт. аммо дар баробари ҳеҷ сухан накардани довар дилдода зарба зад. дилдода набояд ин тавр рафтор кунад, яъне зарбаҳоро бояд дар рақобат, ана ҳамин рақобат бояд нишонтазар бизанад. ду зарбаи дигар аз ду ҷеби дигар дар иҷрои Мавлуда. боз як хук аз паҳлӯ, свинг аз паҳлӯ аз масофаи дур. Мавлуда ҳаракат бинед, ҳам дастҳоро поён мефарорад, бо сар гардишҳои хуб дорад, хуб ҳаракат мекунад. аҳсан, боз як ҷеби дигар ба рӯи, фикр мекунам инҷо ҳолати нокдаунам буд, аммо довар ба инобат намегирад ин ҳолатҳоро, чун бинед зарбаҳои Мавлуда қавӣ ҳастанд. як зарбаи мустақим фикр мекунам нокдаун. инҷо дилдода тақрибан ҳаракат намекунад бо пойҳояш, ҳамин гуна яъне қадам мегузораду халос. бинед, ҷеб ва як зарбаи мустақим аз паҳлӯ.
свинги аз масофаи дур иҷро кард. Мавлуда ду зарбаи дигар инҷо фикр мекунам ҳисоб бояд кунад. ҳеҷ пешсафӣ ва ҳеҷ қадам аз ҷониби Дилдода нест. ин варзишгари пироҳани кабуд дошта. Дилдода аз шаҳри Душанбе аст. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. шояд аз ҳисоби тарсу ваҳм ҳаракат намекунад. доранди дуюм анҷом расид. Мавлуда ва Дилдода. мухлисонро ба мо нишон доданд. дар толор ҳам мухлисон яъне сафи бонвон бештар гаштааст. мухлисон бештар аст аз бонвон. бо як самимият тамошо доранд ин рақобатро, рақобати бонвонро. таваҷҷӯҳ кунед, инҷо бинед се зарба, яъне ду ҷеб ва як зарбаи мустақим. ана ҳамин усулро пай дар пай Мавлуда истифода бурд. яъне силсила зарбаҳоро бештар истифода бурд. хуб фишор овард. раунди сеюм аст. ду раунд паси сар шуд. яъне анҷом шуданд ва раунди сеюм раунди охирон боқӣ мондааст. инҷо Мавлуда боз фаул гашт. боз фишор меорад. боз мавқеи пештақиро ишғол карда. бинед ду як яъне ҷеб зарбаи озод бо дасти чап ба рӯй ва зарбаи мустақим. боз бо як бо дасти рост яъне ба рӯи ҳарарит зарбаи мустақим зад. яъне Дилдода кӯшиш мекунад дастони дарозашро истифода барад, аммо бинед як нозукӣ дар инҷо чи аст. нозукӣ дар он аст ки Мавлуда бо қомати паст бинед чӣ гуна аз мавқеи наздик аз масофаи наздик зуд даромада пай дар пай зарба мезанад ва ин ҳолатро бо суръати баланд иҷро мекунад ва намегузорад Дилдодаро ки яъне дастонаш ки дароз аст яъне аз масофаи муайян зарба бизанад. бисёр оли як зарбаи мустақим дигар дар иҷрои Мавлуда бо дасти рост. яъне ҳолати таҳлилшуда аст инҷо. Мавлуда хуб таҳлил кард ҳолати варзишӣ яъне набардро, рақобатро. яъне варзишгарон дар ҷараёни рақобат онҳо имкони таҳлил кардан низ доранд. онҳо хуб санҷиш мекунанд, таҳлил мекунанд, мебинанд аз кадом самт, аз кадом паҳлӯ фишор биоваранд ва пай дар пай зарба бизананд. инҷо Мавлуда ҳамин усулҳоро истифода бурд. бинед Мавлуда пирони сухдошта аст. манзури ман ҳамин бону ҳам дар пойҳояш фаъол аст ва ҳам бо дастонаш хуб ҳаракат мекунад. Дилдода низ пирони кабуддоштаи бону варзишгар ӯ низ канор нест, аммо суст ҳаракат мекунад, зарба мезанад. қавӣ нест зарбаҳояш. фикр мекунад ки зуд ҳамин раунди сеюм тамом шаваду аммо инҷо ӯ низ бо як машаққат, бо як кӯшиш, заҳмат ба ин даври ниҳоии финалӣ омадааст. Дилдода асан мехонем. аммо инҷо нафаре пирӯз мешавад ки бештар бартариро ба даст овардааст. қавӣ аст, фаъол аст, бо суръат аст. Мавлуда акнун бибинед Мавлуда пирони сурхдошта сарпӯши сурхдора. инҷо Дилдода акнун фаъол аст, фишор меорад Дилдода. инҷо Дилдода фикр мекунад ки дигар роҳе надорад. инҷо фишор меорад, зарба мезанад. аммо Мавлуда бошад бо пойҳояш бо рақсҳои мавзуни варзишӣ ба самти чапу рост ҳаракат мекунад. гурӯҳ навқеи бозингарро ишғол кардааст, ба истлоҳ игравик мегӯянд. яъне Мавлуда аз ҳисоби техник инҷо фикр мекунам нокдаун бояд ҳисоб кунад довар. чаро 3-4 яъне 5 маротиба ин ҳолат бештар дар 3 раунд рух дода буд. як зарба ба бадан, як зарба аз самти паҳлӯ, боз як зарбаи дигар свинг иҷро кард Мавлуда. аммо розӣ аст Дилдода, ҳамин бону розӣ аст. яъне бо пирӯз шудани ҳарифаш розӣ аст. яқинан яъне Мавлуда ғолибиятро ба даст овард. аҳсан, ана ҳамин бону. бисёр олӣ, бисёр хуб
дақиқ бо суръат нозукона қавипайкарона духтарона яъне як ҳаракати зебо доштанд. усулҳои бонувон низ ба худашон хос ҳастанд. аз усулҳои масалан рақобати мардҳо ба куллӣ фарқ мекунад. акнун интизор мешавем ки яъне мо худ шумо мухлисон, ҳаводорон, тамошобинони арҷманд худ қазоват кардед дар 3 раунд ва хулоса низ кардед ки кӣ бартари куллиро ба даст оварда буд ва аммо хулосаи доваронро гӯш мекунем ва ки пирӯз гашт. инҷо Александр Загорский пирӯзӣ дастовардаи яке албатта Абдуллозода Мавлуда дар соли 2023 чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс гардид. аҳсан муборак мегӯем. алакай 54-ум ғалабаи Мавлуда Абдуллозодаро муборак мегӯем. 54-умин ғалабаи ин бону, ин қавипайкарӣ, ин гурдофариди тоҷикро аҳсан мехонем. на лаҳзаҳои такрор. Чемпионата Республики Таджикистан в легком весе. دوستان عزیز جفت پنجم را تشکیل می‌دهد. حیات داوران شده است و حیث داور مرکزی خورشید عبداللایف، نورانی کناری مهراج شرومرов، آرزو айдаров, حبیب مربسینов. Добро пожаловать в красный угол. Спартака из Кулява, Махбуба Амрохонова. Амрохонова Махбуба акнун вазни 60 килограмм майдонвори мегардад. зор мешавад. ҷуфти навбатӣ вазни 60 килограмм Весовая масса в красном ринге. 37 боев, 29 побед. Она кандидат в мастера спорта. Победительница чемпионата Республики Таджикистан 2021 года из Кулява. Приветствуйте, Махбуба Амрохонова! А вот ее соперница в синем углу. Счет боя не ведет. Но она мастер спорта международного класса, обладательница Кубка мира в Белоярском Российской Федерации 2022, участница чемпионата мира и чемпионата
России из Душанбе приветствуйте Мишкана Самадова! бисёр оли акнун бинандагони арҷманд Миҷгона Самадова бори дигар ин бону ин варзишгар мо ҳама ба як овоз садо медиҳем ин қаҳрамонро ин бону ин қавӣ пайкарро чун Миҷгона Самадова борҳо парчами ватанро парафшон кардааст, нуфузи миллатро баланд бардоштааст ва инак ӯро мо дар мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс мини калонсолон Миҷгона Самадовро дар ин мусобиқот мебинем. Миҷгона Самадова пирони кабуд доштааст. Инҷо биё бо як гардиши зебо як зарбаи мустақим барои ҳариф зад. Бисёр бо як техникаи олӣ рақобат мекунад. Асан рақибаш яъне Маҳбуба Амрохонова аз шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон аст. Пирони соқ дошта Миҷгона бисёр як рақобати аз нигоҳи техникӣ қавӣ гузаронида истодааст. ҷеб ду зарбаи мустақим баъз аст як зарбаи дигар ҷеб ва аввалин норутиба дар раунди якум нокдаун ҳисобида мешавад. Нокдаун фикр мекунам агар ҳамин тавр фишор овардан гирад Миҷгона нокдауни дуюм ва сеюмро низ мо хоҳем дид. таҷрибаи бисёр кофӣ дорад Миҷгона, чун бинед чӣ гуна ҳаракат мекунад дар ринг, дар ватани худ рақобатро бисёр олӣ нишон медиҳад аз ҳисоби таҷрибаи ғанӣ доштанаш. аз шаҳри Душанбе аст Миҷгона, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс аст, устоди дараҷаи байналмилалӣ оид ба бокс аст, иштирокчии чемпионати ҷаҳон ва Осиё оид ба бокс мебошад, инчунин чемпиони ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Белоярский Федератсияи Русия дар соли 2022 мебошад Миҷгона Самадова. Яъне рақобатҳои худро Миҷгона намешуморад. Яъне чанд рақобат доир кардааст ва чанд ғолибият ба даст овардааст намешуморад. Инҷо бинед бо 2-3 зарбаи қавӣ Миҷгона пирӯзиро ба даст овард. Миҷгона Самадова тобили Маҳбуба Амрохонова. Дар раунди якум аллакай рақобат нигоҳ дошта шуд ва ҳарифаш аз ҷараёни мусобиқот яъне рақобат даст кашид ва ғолибияти софро Миҷгона Самадова ба даст овард. аҳсан мехонем ва муборак мегӯем. интизор мешавем. Дамы и господа, рефери остановил поединок в первом раунде. Ввиду явного преимущества одержала победу и стала чемпионкой Республики Таджикистан в легком весе Миҷгона Самадова. Бонуи зебо, бонуи латиф, латофат, бо назокат, қавӣ пайкар Миҷгона Самадова. аҳсан мехонем. Бо ин рақобати нишон додааш дар раунди якум аллакай пирӯзиро ба даст овард бо иҷрои ду нокаут, яъне ду нокдаун ва нокаути техникӣ. ғолибияти соф насиби Миҷгона Самадова гашт дар вазни 60 килограмм. Агар интизор мешавем вазни, яъне ҷуфти навбатиро дар вазни 63 килограмм. навбати такрориро мебинем. чӣ гуна Миҷгона рақобат кард. مخلصون عزیز حالا حیاتی آدم‌ها رو برای شما معرفی می‌کنیم با حیث داور مرکز اکمل جان عبداللهیف، داوران قراری آرزو عیدک، خورشید عبداللهیف، حبیب مردسینов. Добро пожаловать в красный город под спяками из Душанбе Нилуфар Бабаёва. албатта бинандагони азиз вазни 63 килограмм аст акнун варзишгарон ба ринг ворид мегарданд. интизор мешавем.
дарвозаи 63 килограмм аст миёни бонвон, ҷуфти бонвон аст. аз вазни 48 килограмм оғоз гардид то боди намадорад. Дарвозаи 63 килограмм интизор мешавад. холба биби нишастамо майдон. Ардувачкар дар дохили ринг ҳастанд. Дар вазни 63 килограмм. Спортсмены класс спортбоя 92-го державного победу. Мастер спорта Республики Таджикистан. Чемпионка Таджикистана 2022 года. Участница чемпионата мира и чемпионата Азии из Душанбе Фатала. Нилуфар Абаярова. А вот ее соперница, финалистка всего. Провела 71 бой, 65 одержала победу. Она кандидат в мастера спорта, чемпионка Таджикистана 2021 года, участница чемпионата Азии из Курама. Приветствуйте, Биби Нишастамо Холова! Ардувачгару муаррифӣ кардан ва дар вазни 63 килограмм аввалин шуда Бобоёрова Нилуфар бо пирани сур дошта ба ринг ворид гашт ва ҳамзамон пас аз ӯ Холова биби Нишастамо пирани кабуд дошта ба ринг ворид гаштанд. Ҳар ду ваҷгар дар маркази майдон ҳастанд ва рақобатро интизор мешавем. Довари марказӣ Акмалҷон Абдуллоев аст ки ҳар ду ваҷгарро ба кунҷи ринг селонид ва рақобат шурӯъ мегардад. рақобат аз маркази майдон шурӯъ гардид. бешак ваҷгари пинои исо 2 3 4 5 са ҳар ду ваҷгар пай дар пай ба рӯи дигар зарба мезананд. инҷо бештар биби Нишастамо аз шаҳри Кулоб пинои кабуд дошта ин ваҷгар силсила зарба мезанад ва фишор меорад ҳарифашро. ҷеб иҷро мекунад бо дасти рост. инҷо Бобоёрова Нилуфар аз мавқеи рост рақобат карда истодааст. ҳарифаш бошад биби Нишастамо аз мавқеи чап, яъне пои чап самти пеш. дасти чап ҷеб равон кард. ҳолати часп пеш буд ва довари марказӣ онҳоро аз ҳам ҷудо кард. ҷеб зарбаи мустақим ва хук аз самти паҳлӯ ду хоки дигар иҷро кард. гардиши бисёр олӣ дорад биби Нишастамо. Холова Нилуфар Бобоёрова аз шаҳри Душанбе аст. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022. оид ба бокс пирони сух дошта Нилуфар манзури ман. биби Нишастамо бошад пирони кабуд дошта ин бону бинед гарчанде ки дастони кӯтоҳ дорад аз зарбаҳои хук ва свинг аз паҳлӯ бештар аз канор истифода мебарад ва ҳарифашро фишор меорад дар канори ринг дучори зарбаҳои қавӣ мекунад. бинед аз самти чап гардиш карда бо дасти рост свинг зарба мезанад ва зарбаи мустақим як маротиба дигар. боз мавқеи пешравиро ишғол карда ҳарифро ба канори ринг гузошт. аслан бинед ҳолати омодабошии ҳар ду варзишгар бисёр хуб аст. бештар биби Нишастамо аз шаҳри Кулоб гулдухтари зебо қави пайкар ин варзишгар
пирвани кабуд дошта. Номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021, яъне дар соли 2021 чемпион гаштааст. ҳарифаш буд дар соли 2022. боз дар канори ринг онҳо рақобат карданд ва довар онҳоро ба маркази майдон овард. бисёр ҳаракати хуб дорад. бибини 60 ҷеб ишора мекунад ва дар пойҳояш низ хуб ҳаракат мекунад, истодагарӣ мекунад. бинед, нишеб шуда як зарба ба бадан зад, ба тан. Нилуфар Бибоёрова, бинед, қомати бисёр баланд, дастони дароз дорад ва дар ҷояш истода рақобат мекунад, яъне ҳаракат намекунад бо пойҳояш. гоҳ-гоҳе аз самти паҳлӯ, аз канор ду зарба хук иҷро кард, яъне зарба зад. бибини 60 дастгирӣ як. лаҳзавои такрорро мо мебинем. бибини 60 бештар пеш сафирушкор карда, бештар фишор овард ва зарбаҳои пайдапай зад. ду зарбаи мустақим, ҷеб бо дасти чап зарбаи озод, аз паҳлӯ хук, свинг ва як зарба кросс, яъне зидди зарбаи ҳариф зарба зад. ёдовар мешавам, холова бибини 60 аз шаҳри Кӯлоб аст, номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021, иштирокчии чемпионати Осиё дар соли 2023 аст. 71 маротиба рақобат гузаронида 65 маротиба ғолибият ба даст овардааст ин қавипайкари тоҷик бо пироҳани кабуд. бибини 60 ана ҳамин бону зарба зад мезанад. бинед, дар канори ринг ҳарифашро гузоштааст. Нилуфар бисёр қомати баланд дорад. бинед, бештар, яъне як маротиба баландтар аст ва бинед, ҳатто аз масофаи муайян ҳатто нигоҳ дошта наметавонад анамин ҳарифи ғаюрашро, чобукашро, ки зуд бинед бо як гардиш, бо як хук аз паҳлӯ зуд ба инҷо боз анамон ҳолатро, ҳаракатро иҷро кард. бибини 60 номашам зебо аст. бибини 60 бибини 60-ро модараш фикр мекунам, бибиаш фикр мекунам, ҳама ҷамъи пайвандонаш ӯро тамошо карда истодаанд. аҳсан, Нилуфар низ хуб аст, дар канор нест, ӯ низ бинед фишор меорад бо дастони дароз, аммо наметавонад. чӣ суд? аммо наметавонад бибини 60-ро хуб дар ҳолати нуговор гузорад бо зарбаҳои қавияш. ҷеб ишора мекунад бибини 60, кӯшиш мекунад аз зарбаҳои Нилуфар гурезад, яъне ба самти чап ва рост. инҷо ду зарбаи мустақим ба рӯи бибини 60 зад Нилуфар бо дасти чап, яъне бо дасти чап ҷеб, бо дасти росташ. бинед, ҷеб ишора мекунад Нилуфар. инҷо фикр мекунам ҳолати дигар ҷеб ишора кардану мунтазир шудани зарбаҳои бибини 60 бояд набошад Нилуфар, чун бартари кулиро фикр мекунам ба даст овардааст бибини 60 ва Нилуфар бошад бояд дар ҷои худ наистад. ҳасан, ҳолати боз мегӯям варзишии ҳарду варзишгар хуб аст, аммо Нилуфар пироҳани сур дошта ин бону, ин қавипайкар на он қадар фаъол аст дар рақобат кардан. зарбаҳои қавӣ надорад. худ бояд хулоса кунад бо мураббияш. ҳозир мешунавем раунди дуюм ба интизор мешавем.
мухлисони Нилуфар бешак шубҳа зиёд ҳастанд ва ба ӯ мухлисӣ мекунанд. лаҳзаҳои такрорро мебинем. Бобоёр ва Нилуфар аз шаҳри Душанбе аст. Ин бону устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ва чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 Нилуфар Бобоёрова. Инчунин иштирокчии чемпионати ҷаҳон ва Осиё аст. 91 маротиба рақобат гузаронда 91 ғолибият дорад. ҳасан ана ҳамин бонуи пироҳани сурхдошта Нилуфар, аммо Нилуфар дар баробари хол ва бибинишастамое ки аз шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон аст, номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст, истодагарӣ карда наметавонад. Бибинишастамо бисёр фаъол аст. Бинед ҳатто фишор меорад. Нилуфарро ба кунҷ бурд. Ду зарба ҳам зад, аммо ба дифоъ ба дастпӯшҳои Нилуфар рафтид, аммо рақобат идома дорад. боз як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ свинг иҷро кард, аммо нишеб шуд. Набояд сарро хам кунад. ҷо довар аллакай дуюм маротиба бибинишастаморо ишора мекунад. бинагони азиз, мо дар охир хулосаи доваронро низ мешунавем ва аз лиҳози бинед масофаро хуб нигоҳ доштан Нилуфар низ бештар ҷеб истифода мебарад ва намегузорад бибинишастаморо ба худ наздик намояд. ва зарбаҳояш низ нишонрас ҳастанд. бибинишастамо боз зарбаҳои пай дар пай мезанад. аллакай якчанд ҷеби Нилуфар барои боз бинед як ҷеби дигар Нилуфар барои бибинишастамо зад. аллакай бибинишастамо вақтҳои яъне дар рамзи сеюм сониyaҳои яъне дақиқаҳои охир каме монда худро монда ҳис мекунанд. ҳамун ғайюри чобукие ки дошт бибинишастамо, бинед инҷо дар рамзи навбатӣ яъне кам ба чашм мерасад. фаъолияташро аз даст дода истодааст бибинишастамо. инҷо Нилуфар бештар зарба мезанад. инҷо Нилуфар бештар зарба мезанад. боз ҷеб иҷро мекунад Нилуфар. бештари зарбаҳои ҷеб яъне зарбаҳои озоди дасти рости яъне дасти пеши Нилуфар барои Нилуфар зада мезанад. нигоҳ кунед бо дасти росташ аҳамият диҳед. асан инҷо хук аз самти паҳлӯ аз канор аз масофаи дур зад бибинишастамо. рақобат акнун дар маркази майдон аст. на инҷо тасодуфан буд ин ҳолат. фаъол буд бибинишастамо фаъол буд, аммо дар рамзҳои навбатӣ инҷо мухлисон садо баровард. дастгирӣ мекунанд ҳарду варзишгоҳ, ҳарду фаъол аст. инҷо раунди сеюм ба анҷом расид. яъне раундҳо ба анҷом расиданд. ҳарду варзишгар дастони худро баланд мебардорад ва боварӣ доранд ки пирӯз мегарданд. аммо дар се раунд хулосаи доварони канорӣ ва билохира хулосаи довари асосии ин дидорро мешунавем ва ровии марказӣ Александр Загорский нафари пирӯз бударо муаррифӣ мекунад. интизор мешавем. бешак гуфтан ба маврид аст ки бибинишастамо холова аз шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021, иштирокчии чемпионати Осиё дар соли 2023
Перед тем, как будет озвучен Швед Барфаридович, что Абодар Мухир, Нилуфар, Биштарфа. Таскири, Хрисон, Таскири, Хрисон. решением судей одержала победу и стала чемпионкой Республики Таджикистан в первом полусреднем весе Нилуфар Albatta, ба он хотире ки Нилуфар аз дастҳои дароз аз масофаи бисёр муайян тавонист бо ҷебҳои худ бо зарбаҳои мустақими худ масалан дар ҳолати ногор гузорад бибини шастаморо ва пирӯзиро ба даст биёрад. Хулосаи дуаро интизор шудем ва бибини шастамонист бисёр чолок буд, яъне масофаи пеш муайянро ишғол карда буд, пешсаф буд, ҳатто фишор меовард Нилуфарро. Аммо қаду басти Нилуфар дастҳои дарозаш нагузоштанд ки пирӯзиро ба даст биёрад бибини шастамор. Ба ҳар ду аҳсан мехоҳем, ба ҳар ду қавӣ пайкари тоҷик. Шӯра Зулқарнаева ворди ринг мешавад. Гурдофариди тоҷик Шӯра борҳо парчами миллатро парафшон кардааст. Интизори рақибаш мешавад. Малика Нозимова аз шаҳри Кулаб вилояти Хатон вориди майдон мешавад. ҳар ду варзишгар акнун омода мешаванд барои ба ринг баромадан. Нозимова Малика мо аст, ана ҳамин бону пироҳани кабу дошта омода мебинанд. аз шаҳри Кулоб аст. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ва се маротиба чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин риштаи варзиш, яъне бокс аст. ана ҳамин бону пироҳани кабу дошта Малика Нозимова 48 маротиба рақобат гузаронида, 37 маротиба ғолибият ба даст овардааст. Спортсменка провела 111 поединков, в 95 одержала победу. Она мастер спорта международного класса. Пятикратная чемпионка Республики Таджикистан. Участница чемпионатов мира и Азии. Финалистка Кубка мира. Ханты-Мансийской Российской Федерации 2014 и Пионерская 2022. Из Душанбе. Приветствуйте! Шайла Зулқарнаева!
рефери маркази ардуваршгаро ба маркази майдон даъват мекунад Шоира Зулқарнаева. ин бонуи қавӣ пайкари тоҷик аз шаҳри Душанбе, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, 5 карата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба бокс, иштирокчии чемпионати ҷаҳон ва Осиё. дар соли 2014 дар шаҳри Ханты-Мансийки Федератсияи Россия ҷоми ҷаҳонро дар ҷоми ҷаҳон ҷои дуюмро ба даст овард. Соли 2014 инчунин дар соли 2012 дар Республикаи Федератсияи Россия низ ҷои дуюмро ба даст овардааст. 111 маротиба рақобат гузаронида Шоира Зулқарнаева 95 маротиба ғолибият ба даст овардааст ва ҳамакунун Шоира Зулқарнаева дар чемпионати кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз рақобат карда истодааст миёни калонсолон ва ҷуфти бонувон бо пирани сурх Шоира Зулқарнаева. ҳарифаш Нозимова Малика аз шаҳри Кӯла вилояти Қаблон пирани калон дошта. ду зарба аперкот, зарбаи мустақим, як свинги дигар аз палу Шоира иҷро кард. ҳар ду варзишгар аз маркази майдон рақобат карда истоданд. Малика низ канорест қавӣ аст. бинед чӣ гуна рақобат мекунад, зарба мезанад. Шоира оҳиста оҳиста ҳарифро ба самти худ даъват мекунад. бинед ду зарба ва як хук аз самти паҳлӯ ба канори рӯи ҳариф зад. Шоира чаро дастони худро мебардорад? инҷо амедовар ишора мекунад, набояд ин корро мекард. албатта Шоира мавқеи пешсавиро ишғол кард. инҷо ҳолати клинч аст. довар зуд бояд ин ҳолатро бартараф кунад. албатта суръати ин рақобат каме сустар аст. инҷо ду зарба, як зарбаи мустақим ва аз канор як зарбаи дигар. Шоира ҷеб ишора мекунад. Малика низ дар баробари ҷебҳои Шоира зарбаи мустақим мезанад ва ба дифои Шоира зад. Шоира садо медиҳанд мухлисон. ёҳо бо дасти чап як зарбаи қавӣ дигар мустақим зарба зад. ду зарбаи дигар боз. яъне Шоира дар аз мавқеи рост рақобат карда истодааст. бинед пои рост самти пеш аст. ду зарбаи дигар аз паҳлӯ свинг, зарбаи мустақим ва хук аз паҳлӯ аз канори рӯй зарба зад Шоира. ҳарифашро яъне баъзан дар баъзан маврид варзишгарон рақибони худро аз масофаи муайян, шояд аз масофаи аз ҳолати дифоъ рақобат мекунанд, идора мекунанд. Шоира бошад. бинед ду зарбаи дигар. ин ҳолати накдаун аст фикр мекунанд. ҳолати накдаун аст ва довари марказӣ рефери ба инобат нагирифт ва раунди аввал ба анҷом расид. дастгири мухлисон, мухлисон ҳар ду варзишгарро дастгирӣ карда истоданд бо як самимият, бо садои баланд. наворҳои такрорро мо мебинем. бинед зарбаҳои мустақими бо дасти чапи Шоира бисёр қавӣ ҳастанд. ду зарбаи дигар аз самти паҳлӯ як свинг ва хуб аз канори рӯй зарба зад. ин ҳарифро дар ҳолати нормал раунди дуюмро интизор мешавем. фикр мекунам ҳолати накдаун буд дар раунди якум, аммо довари марказӣ ба инобат нагирифт. Шоира аз ҳисоби таҷрибаи бой ва ғанӣ доштанаш худро дар майдон бисёр хуб ҳис мекунад. бинед ду зарбаи дигар рақибаш бошад танҳо дар кишвар, дар ҷумҳурӣ 3 маротиба чемпиони ҷумҳурӣ гаштааст. او نیز تجربه دارد، اما در ردیف شاعره کمی ضعیفتر می نماید.
вазни 66 килограмм аст ҷуфти бонувон даври ниҳоӣ яъне финали чемпионати шоди ҷумҳурии тоҷикистон оид ба бокс миёни калонсолон аст. як зарбаи мустақим боз ҳолати клинч аст. Малика акнун як зарбаи обдор қавиро ба рӯи Шоира зад аз самти паҳлӯ. ҷеб ва ду зарбаи мустақими Шоира. Малика сарашро гоҳ-гоҳ хам мекунад, нишеб мекунад. Ин фикр мекунам бисёр ҳолати ногувор аст барои худи ӯ. ҳарду варзишгар ками хаста гаштанд. аллакай хастагӣ маълум гардид. Шоира ишора мекунанд. бо дасти чап зарбаи мустақим зад. чун Шоира аз мавқеи рост рақобат карда истодааст. замин хотир акнун ҳолати клинч бештар аст. бештар онҳо якгаро дар оғӯш мегиранд, чун ками хастагиро бартараф кунанд. бале довари рефери ишора мекунад сарро баланд бардоштан лозим ва рақобат кард. инҷо Малика инҷо зарбаи Малика ба дастпӯшҳои Шоира зада шуд. инҷо акнун Малика бештар фишор меорад, зарбаҳои пай дар пай мезанад ба рӯи Шоира. Шоира низ дар мавқеи худ дифои хуб дорад. бале инҷо доварро бояд гӯш кард. мӯйҳои афзуни ин варзишгарро мураббӣ ёрдамчӣ яъне ёвари мураббӣ ба тартиб медаронад. як нозукии ин худи бонувон аст, чун дар набард бинед мӯйҳоро то ҳадди ниҳоӣ онҳо бофта ҷамъ карда якҷо мегузоранд, аммо боз халал мерасонад. зарба ду зарбаи дигар ҷониби Шоира ва як зарбаи ҷавобии Малика ба рӯи Шоира. ду зарба зад Малика. зарбаи охиронаш ба дифои ба даст. иҷо нокдаун. бинандагони арҷманд, ин ҳолат рух дод. Шоира ба нокдаун рафтид. ҳеҷ кас тасаввур намекард ки Шоира ба нокдаун меафтад. Малика тавонист аз паҳлӯ бо свинг бо дасти рост як зарбаи қавӣ Шоираро ба замин биафтонад. акнун Шоира бояд фаъол бошад. ҷеб ду зарбаи мустақими дигар. Малика фишор меорад. Малика акнун бештар фаъол гардид. раунди дуюм ба анҷом расид. ягони арҷманд мухлисӣ ба ин варзишгарон ҳадду канор надорад, аммо дар охир мухлисӣ ба Маликамо бештар гардид. интизори ҳамон ҳолат мешавем. бинед Шоира фаъол буд. ду зарбаи мустақим, як зарба аз паҳлӯ ба рӯи ҳариф зад. ҳамон ҳолати нокдаунро интизор мешавем. ин ҳолат рух дод. Шоира таҷрибааш бештар буд, аммо Малика низ канор нест, тӯҳфа нест. Малика низ тӯҳфа нест. бинед аз паҳлӯ свинг аз канори рӯи зарба зад. Малика як зарбаи қавӣ ӯ тавонист Шоираро ба замин биафтонад ва нокдаун ҳисобид довари маркази рефери. раунди сеюм аст бинандагони азиз. бисёр ҷолибият бештар мегардад акнун. инҷо ҷеб Шоира акнун суръати бештарро истифода мебарад. бинед фаъолтар гардид. ан ҳамин суръатро бояд Шоира дар раунди якум ва дуюм хуб истифода мебард. фикр мекунам тасаввур накард, ба ин нобат нагирифт зарбаҳои пинҳонӣ ва қавии Маликаро Шоира. инҷо ду зарбаи дигар равон мекунад Малика. як зарбаи қавӣ дигар аз ҷониби Шоира ба рӯи Малика. ишора мекунад бештар бояд раунди сеюмро ба нафъи худ бигирад Шоира. Зулқарнаева Нозимова Малика низ дар мавриди зарбаҳои қавии Шоира бояд бештар талош варзад, фишор биёрад то
бартариро ба даст биёрад ва ғолиб бишавад. Аммо Шоира инҷо зид нест барои силсила зарба задан. гардиши бисёр олӣ анҷом дод Шоира. аз таги дасти рости Малика хуб фирор кард ва метавонист як хук аз паҳлӯ зарба бизанад. Аммо инҷо бисёр ҷаззобият, ҷолибият бештар гардид. нагони арҷманд мухлисон ҳама ташнаи дидори як нокауту як нокдауни дигар аз ҷониби ин ҳарду варзишгар аст. Шоира инҷо рақобат акнун баробар аст. инҷо дошта нигоҳ дошта бо даст зарба задан мумкин нест. инҷо дувар ишора мекунад ҳушёр бояд бошанд. аҳсан ба ҳарду варзишгар. Шоира фикр мекунам интизор набудан ҳамун зарбаи қавии Маликаро. ду зарбаи мустақими Шоира ба рӯи Малика. бояд идома медод Шоира. чаро? ҳарду варзишгар хаста гаштанд. Шоира бояд идома медод. Шоира бояд зарба мезад то ба охир. сеюм чорум зарбаи худро, зарбаи мустақимро иҷро мекард. аммо на, чун такрорам шавад, Малика тӯҳфа нест. Малика тӯҳфа набудааст. инҷо Малика низ дар набард қавӣ аст. аҳсан. инҷо мураббиён ишора мекунанд ки ҳамон усуле ки дар раунди аввал бештар истифода бурда шуда буд хуб бояд истифода барад. аммо ин майдон аст, ин бокс аст. муштзанӣ бонвон бо латофат, бо назокат, бо ғайюрӣ, бо чобукӣ, қавипайкарона. бинед чӣ гуна. акнун мухлисон бештар садо баланд мекунанд. на инҷо мо фикр кардем ки боз як нокдауни дигар. аммо на, довар ишора кард каме масофаро нигоҳ дошт. Малика фишор меорад. Малика фаъол гашт. аҳсан мехонем. Нозимова Малика 3 карат чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс. номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст Шоира Зулқарнаева. 5 карат чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон. Шоира ба замин афтид. на, Шоира ба замин афтид. ин тасодуфан рух дод. нагони арҷманд тасодуфан. мутаассифона вақт ба анҷом расид. нагони арҷманд бисёр зебо, бисёр наку, бисёр зебо, бисёр олӣ, орифона, таҳамтанона, шуҷоатмандона рақобат кардан. Шоира низ ана ҳаминро набард мегӯянд. бинед душанбеи азизи мо, дилрабои мо, кишвари дилкушои мо, кишвари пешрафтаи мо, Тоҷикистони азизи мо ки ҷону танамро фидоят кунам, ҳама ҳастиямро ба поят кунам. ин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ мисли мусобиқоти ҷаҳонӣ, яъне байналмилалӣ гузашта истод аст. сатҳаш ҳамтон надорад. ана ҳамин набард боис мегардад ки садҳо ҷавони дигар, навраси дигар рӯ ба варзиш биёранд, тарзи ҳаёти солимро пеш бибаранд, солимона зиндагӣ кунанд. интизори ғолиби индидор мешавем. нагони арҷманд мухлиси кафкӯбӣ ба ҳарду варзишгар ва интизори пирӯзи индидор вазни ҷуфти 66. бо як табассум самимият Шоира Зулқарнаева чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 озурда гашт. Маликамо ашк
ашк мерезад. ин ҳам ашки шодӣ аст, ҳам ашки мағлубият аст. набояд аҳсан маликамо, аҳсан мехонем ба ин бонуе ки мағлуб гашт, пироҳани кабуд дошта буд, аллакай баромад аз ринг. аҳсан мехонем, бисёр як рақобати олӣ кард, бо як зарбаи қавӣ тавонист шоираро ба замин биафтонад. аммо шоира низ қавӣ буд, бо таҷрибаи бой ва ғании худ тавонист ин набардро ба даст бигирад ва пирӯз бигардад. муборак бод шоира, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023. Добро пожаловать в красную финалистка из Душанбе Мехрибоз Музафар Садат! Добро пожаловать, сеньора! Из Кунала! РКО! Рисаева! ҳарду варзишгар дар вазни 75 килограмм вориди ринг мешаванд. наздик шуданд, омодагӣ мебинанд. ин ҷуфти навбатӣ аст. вазни 75 килограмм овар мешаванд миёни бонувон. яъне даври ниҳоӣ, даври финалӣ мусобиқоти кушоди ҷумҳуравӣ оид ба бокс байни калонсолон мардон ва бонувон аст. бисёр рақобати диданӣ ва ҷолибро пеш аз ин рақобат мо дидем бо иштироки шоира зулқарнаев ва пештар меҷмона самадова. Она не ведет счет своим боям, но является мастером спорта Республики Таджикистан, чемпионкой игр Таджикистана 2021 года, призером Кубка мира 2022 года в Белоярском Российской Федерации. Она из Душанбе! Приветствуйте! Мехрибоз Музафар Садат! А вот ее соперница в синюю. Провела 32 поединка, 27 одержала победу. Кандидат в мастера спорта, неоднократная победительница первенств Республики Таджикистан из Кунала. Приветствуйте! РКО! Рисаева! акнун муаррифӣ карданд ҳарду варзишгар ба майдон ворид шуданд ва дувори марказӣ онҳоро ба маркази майдон даъват мекунад рефери. музаффарзода меҳриноз
аз шаҳри Душанбе лашкари пирвонӣ ҳисоб дошта. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизадори ҷоми ҷаҳон дар соли 2022 дар шаҳри Белоярский, Федератсияи Россия. инҷо рақобат оғоз гардид. аввалин нокдаун дар раунди якум рақобат гирифта шуд. акнун ҳисоб мекунанд инҷо аз маркази майдон ҳарду варзишгар вазн ҳам баробар аст, тақрибан 75 килограмм ва варзишгаре пирвонӣ ҳисоб дошта Меҳриноз бештар қавитар аст. ин аллакай дуюмин нокдаун аст. шояд Эркамо бонуи пирвонии кабуд дошта, ӯ низ таҷрибаи кофӣ дорад. номзад боси варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст, аммо бо сабаби даст кашидан ва ҳифзи саломатии вай ин бону рақобатро боз доштанд, яъне банд кардан ва нафари пирӯз гашта аллакай маълум аст дар вазни 75 килограмм. агрун ғолиб маълум аст дар вазни 75 килограмм. садо медиҳад. ғолибияти соф. Музаффарзода Мериноз, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 75 килограмм оид ба бокс. аҳсан мехонем. идовар мешавем ки ҳисоби рақобатҳои ин бону Музаффарзода Мериноз яъне беҳисоб астанд. худ махфӣ гузоштааст. худ ҳисоб намекунад ин бону. резоева Эркамо аз шаҳри Фулот номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон. баъзои такрори ин рақобат яъне бартарии Мериноз аз нисбат ба ҳарифаш бештар буд, қавитар буд зарбаҳояш. яъне ду нокдаун ба инобат гирифта шуда билохира нокаути техникӣ ҳисобида шуд ва манъ карда шуд. интизори ҷуфти навбатӣ, вазни навбатӣ мешавад. ҷамъи 81 килограмм ҷуфти бонувон Мирзоев Таманно ва Ҳасан Варухшона ба майдон ворид мегарданд. интизор мешавад. خب نفر نوبتی رو انتظار میشویم برای ورود شدن به میدان. حسنова رخشونا پیروانی کبود داشتن با رینگ ورود میشه. وزنی جمعی 81 کیلوگرم میونی جفتی بونوان.
даври ниҳоӣ яъне финали мусобиқоти кушоди ҷумҳуравӣ оид ба бокс миёни калонсолон марду ва бонувон вазни ҷамъи 81 килограмм аст ки ҳамакунун ҳар ду ин бону ба ринг ворид гардиданд ва сарпӯши рухшонаро ба тартиб медароранд ва рақобат оғоз мекунанд. Мирзоев Таману дар вазни ҷамъи 81 килограмм ин бону Гурдофариди тоҷик аз шаҳри Кулоби вилояти Хатлон номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 мебошад. 29 рақобат гузаронида 20 маротиба ғолиб гаштааст. Ҳасан ва Рухшона рақибаш бошад. Аз шаҳри Турсунзода ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 24 рақобат гузаронида 19 маротиба пирӯзӣ ба даст овардааст. пироҳани кабуд дошта. Рухшона ва Таманно рақобат карда истоданд. ҳар ду варзишгар вазнашон низ вазнинтар аст. инҷо худ зарба зад ва худ ба замин афтид. ин ҳолати тасодуфият. баъзан маврид барои гаронвазнон бисёр душвор аст. инҷо бинед се хук аз самти чап аз канори рӯи зарба зад Рухшона ва як зарбаи дигар свинг аз паҳлӯ аз канори рӯи зарба зад. Тамоно бошад. Ман хеле пештафиро ишғол кардааст. Бештар ҷеб зарбаи озод бози чап мезанад бештар. бинед бештар дасти чапро истифода мебарад. инҷо Рухшона бошад. ду зарбаи дигар, ду зарбаи мустақим ва як зарба аз паҳлӯ свинг иҷро кард. ду зарбаи дигар. Таману фишор меорад. инҷо як ҷеб бар ҷилои Таману. боз як ҷеби дигар. месазад ки ҳолати накдаунро бинем. боз ҷеб бо дасти чап метавонад Таману корро ҳал кунад. ҳар ду варзишгар ҳамзамон зарба мезананд. ҳамзамон бо дасти чап Рухшона. ҷеб Таману фикр мекунам имтиёзҳояш бештар мегардад ба хотири ҷебҳояш, яъне бо дасти чап зарбаҳои озод иҷро мекунад, ба рӯи ҳариф мезанад. Рухшона инҷо бештар оҳиста ба самти ақиб фирор мекунад. аз зарбаҳои Таманно. ду зарбаи мустақими дигар дар иҷрои Таманно бо дасти рост. ҷеб бо дасти чап зарба мезанад Рухшона. хуб рақобат карда истоданд дар ин вазн ҷамъи 81 килограмм. ҳар ду варзишгар, ҳар ду бону вале довари шоҳ инҷо каме иштибоҳ шуд аз ҷониби Таманно. Рухшона низам мавқеи дифоъро ҳол ҳам ишғол кардааст ва Таманно танҳо фишор меорад. бинед ҳамзамон бинед Таманно зарба мезанад ду ҷеб ва Рухшона бошад бо дасти рост як зарбаи ҷавобан мустақим. як ҷеби дигар ба рӯи Таманно зад Рухшона. боз як ҷеби дигар. агрун фирор мекунад баъд аз ҷеби задааш. хук аз самти паҳлӯ ба канори рӯй. инҷо вақт мегӯяд довари марказӣ. яъне ҳифозатгари дандонҳо аз ба замин афтид. аз замин хотир инҷо раунди аввал ба анҷом расид. ҷуфти охирини даври ниҳоӣ, яъне даври финалӣ миёни бонувон аст ва баъдан баъд аз ин дидор мо
даври ниҳоӣ, яъне финали ҷуфти мардонро интизор мешавем. лаҳзаҳои такрор аллакай хуб мушоҳида мешавад инҷо. ҳар ду бозигар тақрибан бо ду зарбаи ҷеб ва зарбаи мустақим якдигарро зарбаборон карданд. офисон дастгирӣ мекунанд ҳар ду варзишгарро. машварати варзишгарон бо мураббиёнашон. аслан рухшона ҳамин бонои пирони кабу дошта ин таманно аст, яъне бештар аксулъамал зарба мезанад. ҷавобан боз бинед аввалин шуда рухшона дар равнди дуюм зарбаро зад ба рӯи таманно яъне бо дасти рост зарбаи мустақим ҷеб иҷро мекунад таманно. инҷо ҳам бо сар ва ҳам бо дасти рост зарба зад фикр мекунам рухшона, аммо инҷо як ҷеби дигар бо дасти чап таманно зарба зад, ҷеб ишора мекунад. як зарба дигар. бештари зарбаҳои рухшона ба дифои, яъне ба дастпӯшҳои таманно зада мешаванд. инҷо бинед инҷо бо як суръати баланд зуд зарба мезанад рухшона аз самти паҳлӯ, аз масофаи дур хук ба канори рӯи рухшона, яъне таманно зарба мезанад. инҷо аперкот, афсус, агар аперкот мерасид фикр мекунам таманно ба замин меафтид, аммо боз бояд такрор кунад. хуб, зарбаҳои аперкот кросс камтар ба назар мерасанд дар иҷрои ин ду қавипайкар. бону чӣ ҳолат рух дод? инҷо фикр мекунам каме худро нотоб ҳис мекунад рухшона. бо мураббияш машварат карда эҳсос на чаро инҷо акнун худ иқрор мешавад рухшона, яъне бо мураббияш машварат кард ки ман дигар такрор, яъне ман дигар идома дода наметавонам. шояд лаът бардошта бошад, шояд худ қазоват кард ки ба хотири ҳифзи саломатияш ин рақобатро дигар идома надиҳад. аҳсан мехонем ба ҳар ду варзишгар, ба рухшона, ба таманно, бо ин вазни гарон, яъне ҷамъи 81 килограмм дар ин вазн, ин ду бону, ин ду бонувони чобук ғайюр зебо тавонистанд як рақобати бисёр хубро нишон бидиҳанд. аҳсан мехонем. яъне мирзоев ва таманно аз шаҳри кӯлоби вилояти хатлон номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон, ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2022 29 маротиба яъне ғолибият ба даст овардааст ва ин шояд яъне албатта 30-умин ғолибияти таманно аст. муборак бошад чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни ҷамъи 81 килограмм оид ба бокс дар соли 2023. аҳсан таманно мирзоева, муборак мегӯем. инчунин ба рухшона аҳсан валис аҳсан мекунем барои ҳунарнамоии бисёр хуб. акнун рақобати бонувон ба анҷом расиданд. дӯстони азиз, бинандагони арҷманд, мухлисон ва ҳаводорони риштаи варзиши бокс, инак мунтазир мешавем рақобати абармардонро, рақобати қавитанонро, рақобати баҳодуронро, рақобати нафароне ки имрӯз ин соат, ин лаҳза ба майдон мебароранд, яъне мардон. мунтазир мешавем. аз вазни 48 килограмм оғоз мегардад ҷуфти мардҳо.
знак знакомьтесь. Боксер в красном. Провел 56 боев, в 48 одержал победу. Он кандидат в мастера спорта. Призер чемпионата Республики Таджикистан 2020 из Душанбе фото Мехрон Шафиков. Его заметный в синем углу. Провел 62 боя в 50 одержана победа. Кандидат в мастера спорта. Призер чемпионата Республики Таджикистан 2021 года. Представляющий Салтийскую область. Приветствуйте, Усман Мирзоев! Гагони Арҷманд бармегардим ба гузориши имрӯза чемпионати кушоди ҷумҳурии Тоҷикистони ба бокс миёни байни калонсолон ва мардон, яъне бонувон, ҷуфти бонувон ба анҷом расидан ва инак аввалин вазн ва аввалин баромади мардон, яъне дар вазни 48 килограмм Шафиев Меҳрон аз шаҳри Душанбе ва Мирзоев Усмон пирони кабуд дошта аз вилояти Суғд. Бисёр техникаи хуб ва умилӣ дорад. Бинед як зарба бо дасти чап ба рӯи ҳариф, зарбаи мустақим, ду зарбаи дигар намегузорад Усмон аз вилояти Суғд ҳарифашро кӯшиш мекунад фишор биёрад ва дар ҳолати нобур гузарад ё мавқеи пешакӣ рушгол карда ду зарба як зарбаи мустақим хуб аз самти паҳлӯ асо бисёр Меҳрон низ бинед дар мавриди иҷрои яъне рақобати бо суръати Усмон истифода гарида мекунад. Бештар як зарбаи мустақим дар ҷои Меҳрон, яъне важгарон бештар силсила зарбаҳо зада истодан ба рӯи якдигар. Аперкот ду зарбаи мустақим дар ҷои Меҳрон, як зарба дигар аз паҳлӯ канори рӯи зада шуд. Усмон фаъолияш каме ба таваққуф гузошта шуд. Меҳрон акнун кӯшиш мекунад фишор биёрад ба кунҷи ринг. Як зарбаи дигар аперкот ва аз паҳлӯ хук дар иҷрои Меҳрон. Усмон ду зарбаи дигар акнун фикр мекунад ҷо нокдаун ҳисобида мешуд, аммо бисёр суръати баланд нишон дода истодан. Зарбои низ қавӣ доранд ҳарду варзишгар. Вазни бисёр сабук ва суръати баланд. Якдигарро тела карда инҷо зарбои пай дар пай мезанад Усмон. бинед ду зарбаи дигар аперкот ва зарбаи свинг аз паҳлӯ иҷро кард ва зуд якдигарро доштан дар гӯш гирифтан ҳолати клинч аст. Аперкот аз ҷониби Усмон. Аперкот аз самти поён, яъне аз самти поён хам шуда ва ба манаҳ ба рости манаҳ зарба задан аст. Меҳрон бо дасти чап ҷеб ва як зарбаи мустақим ба дохили, яъне мушт панҷа зарба задан мумкин аст. дувор ишора кард, яъне дастпӯш. ҳарду варзишгар бисёр хуб ҷиддӣ қавӣ рақобат мекунад. Усмон бо як зарба аз самти паҳлӯ свинг тавонист Меҳронро. бинед бо Меҳрон бештар. Меҳрон варзишгари пирони суғд дошта, Усмон кабуд. рақобати ҳирфаӣ аст. бинед як лаҳза, як сония якдигар. инҷо фикр мекунам нокдаун бояд довар меҳисобид, аммо инҷо довар ҳоло ҳам назорат дорад. сонияҳои ба шумор боқӣ мондан. Усмон ва Меҳрон ҳарду суръати баланд доранд, ҳарду зарбаҳои қавӣ доранд. Меҳрон иҷозат як бо дастиро зарбаи мустақим зад ба рӯи Усмон. аҳсан, раунди аввал бисёр ҳирфона, бисёр рақобати ҳирфаӣ буд. тамошобинон мисле ки онҳо дар мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок доранд, аммо ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ аст дар шаҳри зебои кишварам Душанбеи азиз. бинед аҳсон, аперкот, свинг, хук ва як зарбаи мустақим дар ҷои Усмон ва ҳамзамон ҷавобан ду зарбаи мустақимро Меҳрон ба рӯи ҳариф зад, яъне ба рӯи Усмон. бинед аз паҳлӯ ана ҳамин наворҳои такрорӣ.
интизори раунди дуюм мешавем. Дар раунди якум бешаку шубҳа ҳар ду варзишгар тавонистанд яъне ҳам зарбаҳои аксуламал бинедҳо раунди дуюм оғоз кард. Бо дар раунди дуюм онҳо бисёр зуд шоло куна чобу куна зарба мезананд ба якдигар. Усмон пирани кабо дошта ҳам рақсҳои мавзуни варзишӣ нишон медиҳад. ҳаракат мекунад. Усмон низ туфа низ бинед чӣ гуна зарба мезанад. тақрибан баробар аст қувваҳо. суръат, бартарӣ. ду зарбаи Усмон ва бо дасти чап як ду зарбаи дигар. бо дасти рост ҷеб нишон медиҳад, бо дасти чап аперкот аз ҷониби Усмон. зарба мезанад ва каме табассум мекунад. зарба мезанад, каме ҳунарнамоӣ мекунад. аперкот идовар мешавам ки инҷо як хук аз паҳлӯ иҷро кард. боз зарба зад Усмон. ҳолати клинч аст ва аз ин ҳолат метавон бештар аперкот. хук яъне зарба аз паҳлӯ аз канори рӯй зад Усмон. зарбаҳо яъне шумораи зарбаҳои Усмон бештар гардиданд. то раунди дуюм Меҳрон ва Усмон зарбаҳояшон тақрибан баробар буданд. акнун Усмон низ зарбаҳояш бештар гардид, шумори зарбаҳояш. мухлисон бисёр шодӣ мекунанд. ду зарбаи дигар. ҳар ду варзишгар акнун хаставу бемаҳдор менамоянд. месазад ки ҳозир ҳолати нокдауну нокаут инҷо рух бидиҳад. аммо боз худро барқарор мекунанд ин ду варзишгар. чӣ гуна суръати баланд доранд. акнун Усмон маълум аст ки Усмон ҳаракаташ каме сустар гардид. ду зарбаи дигар дар иҷрои Меҳрон. Меҳрон фишор меорад дар канори кунҷи ринг. Усмонро ду зарбаи мустақим зад. бо сар ишора мекунад, яъне кӯшиш кунед дишета шавед. ду зарбаи дигар дар иҷрои Усмон. ҷеб, хук, свинг. дарба аз Маврид. бинед боз як аперкоти олӣ аз ҷониби Меҳрон. зарбаи мустақим бо дасти чап. хук аз паҳлӯ аз масофаи дур ба канори рӯи зарба зад Усмон. сайстепи бисёр олӣ иҷро кард. қариб ки худаш ба замин меафтид. тамоми қувваву нерӯе ки доштанд ин ду варзишгар дар раунди якум ва дуюм сарф карданд. инҷо раунди сеюм чӣ гуна идома меёбад интизор мешавем. як зарбаи дигар аз паҳлӯ иҷро кард Меҳрон. раунди дуюм ба анҷом расид. бисёр қавӣ. довар мешавам ин вазни 48 килограмм аст. лаҳзаҳои тақрирро тамошо мекунед ва ман каме доир ба ин ду варзишгар маълумот пешкаш менамоям. вазни 48 килограмм аст. Шафиев Меҳрон аз шаҳри Душанбе аст пирёни сол доштан. ҳамин варзишгар номзад ба устуди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. иштирокчии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2020 56 маротиба рақобат гузаронидааст ва 48 маротиба ғолибият ба даст овардааст. Мирзоев Усмон бошад пирёни кабул доштан. ҳамин варзишгари бисёр чобук, ғайюр, чолок аз вилояти Суғд номзад ба устуди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс ва ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 мебошад. 62 маротиба рақобат гузаронидааст ва 55 маротиба ғолибият ба даст овардааст. бисёр набарди ҳирфаӣ аст. мисли ки онҳо аллакай на номзади устоди варзиш ва устоди варзиш ҳастанд. бисёр моҳирона, ғайюрона рақобат кардааст. Меҳрон ва Усмон зарбаҳои пай дар пай, силсила зарбаҳо ба якдигар ба рӯи якдигар мезананд. яъне Меҳрон бештар аксуламал зарба мезанад. Усмон 2-3 зарба мезанад ва Меҳрон бошад дар ҷавоб аксуламал 4-5 зарбаи дигар илова мекунад. инҷо бо дасти рост каме аз мунбан поёнтар зарба зад Меҳрон. бисёр суръати баланд. онҳо фикр мекунам хаста намешаванд.
хастагиро ҳис намекунанд, чун дар фикрашон танҳо ғалаба. Як зарбаи дигар, ду зарба аз паҳлӯ, хук свинг ва як зарбаи дигар Муса. Агар як зарбаи дигар илова мешуд, Меҳрон ба нокдаун меафтид. Инҷо ду як зарба аз паҳлӯ, свинг, хук намешавад. бовар кунед, ман ҳатто зуд суҳбат мекунам ва суръати дастҳои ҳаракатҳои ин ду варзишгар аз суҳбатони мо тезтаранд. ҳисоба дар баъзан маврид ҳисобро гум кардам. як зарбаи мустақими Усмон ба рӯи Меҳрон зада шуд. бинед чӣ гуна фишор меёранд ба якдигар ин ду варзишгар. ҳар ду номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. мисле ки устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, мисле ки инҷо чӣ буд? аз самти паҳлӯ чаро довар ҳисоб накард? ин муаммо аст. мисле ки Маликамол Шоираро бо ҳамин бо дасти рост ба замин афтонид, инам нокдаун аст. Меҳрон бо як зарба аз самти рост. биёед хубаш идома медиҳем, баъдан дар ҳолати такрорӣ мебинем. довар шояд фикр кард ки бо пои ӯро ба замин шояд афтонда бошад. На, инҷо нокдаун буд фикр мекунам. ду зарбаи дигар. Ирон қавӣ фишор меорад. ҳар ду варзишгар бисёр дар сатҳи олӣ рақобат кардаест. рақобати шадид аст. танҳо бинед кӯшиш мекунанд ки зарбаҳои бисёр пайдарпайро ба рӯи якдигар бизананд. вақт аст, вақт. ҳар ду дасти якдигарро мебардоранд. ҳар ду дасти якдигарро мебардоранд. аҳсан мехӯрем. ҷуфти мардон аст. вазни 48 килограмм аст. Шафиев Меҳрон варзишгари пиёни суғдошта аз шаҳри Душанбе бо Эмирзоев Усмон бошад аз вилояти Суғд. ман ҳамин варзишгар бо мӯйҳои ҷингиламӯй Усмони ҷингиламӯй ҳам мӯйҳояш рақс кардан ва ҳам худаш рақсҳои мавзуни варзиши ишора карда намоиш дода бисёр як рақобати ҷолибу диданиро баҳри мо гардонид. душвор аст, бисёр душвор аст. хулосаи доваронро гӯш мекунем. ҳар ду арзанда буданд дар се раунд. ҳар ду ана ҳамон ҳолате ки бисёр баҳсталабу таҳлиломез буд дар ҳолати афтидани Усмон. баъдан инҷо Шафиев Меҳрон чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс соли 2023. аҳсан. Усмон низ роҳ афтодааст. инҷо ишора мекунад, дасташро мебардорад ки ман инҷо қаҳрамон будам, ман чемпион будам. аммо Шафиев Меҳрон бисёр қавӣ буд. бовар кунед, Шафиев Меҳрон нобаст аз оне ки ба ӯ фишор оварданд, ӯро зарба заданд. бинед ҳамон ҳолатҳои Шафиев Меҳрон акнун метавонад ба чемпионати ҷаҳон ё ба Осиё насибор шавад. бинед ҳамин ҳолат. ман фикр мекунам ин нокдаун буд, аммо нокдаун на ҳисобиданд. хулосаи довар буд.
тезори варшгари набати мешавад то ба ринг ворид шавад. Ҳамидов Меҳроб вазни 51 килограмм шаҳри Душанбе. Представляем вам соперников припрямых боксеров в красном углу. Провел 46 поединков, 39 одержана победа. Он кандидат в мастера спорта, чемпион Крупно-Подашанской автономной области, призер чемпионата Республики Таджикистан 2021 года из Балашана. Фото Фирдавс Арифов. Его соперник в синем углу провел 42 боя. 37 одержал победу. Кандидат в мастера спорта. Призер чемпионата Республики Таджикистан 2021-2022 годов. Он из Душанбе. Приветствуйте, Мехроб Хабибов! вазни 51 килограмм аст варшгарон лакиомудан барои рақобат кардан. Арифов Фирдавс аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон номзад ба усуди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бисёр рақобати қавӣ аз ҷониби ҳарду варзишгар. Вардварзгар бинед аз масофаи бисёр наздик зарба барои видигар зада истоданд. Раунди аввал аст. Свинг аст Павлос Канор рӯи бисёр зарбаи қавӣ. Бисёр зарбаи сахт барояш зад аз канори рӯй. Свинг ба истодон. Чап. Боз як зарба дигар, чап, як зарба мустақим ва бисёр ба гардиши фирефтавӣ зуд ба мавқеи худ баргашт Фирдавс. Меҳроб на он қадар хуб ба пояш ҳаракат мекунад, пирани кабу дошта. Як қадам ба самти пеш ва ягон амал дида нашуд аз ҳаракати Меҳроб. Фирдавс фаъолтар аст назар ба Меҳроб. бошгар аз Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Чемпиони ин вилоят. Истед мегӯяд дувар. Албатта ин нокдаун набуд. Яъне ба пушти сар зарба задан мумкин нест дувари шуд. Ду зарбаи дигар. Меҳроб фаъолтар гардид. Як зарбаи мустақим, ду зарбаи мустақимаш муаллақ монд, ноаён. Аз ҳисобе ки Фирдавс хуб гардиш мекунад, бинед боз бо пӯйҳояш ҳаракати хуб. Ба паҳлӯ бинед, ба паҳлӯи чап, рост, ба самти пеш, ақиб. Фирефта месозад ҳарифро. омода месозад барои зарба задан. Каман варзишгароне ки масалан дар ҳолати вазъи омодабошии варзишгар, вазъи таҳлилии рақобат ки ба ҳар паҳлӯ ба паҳлӯи чап ва рост пешафӣ ба самту ҳаракат кунад ва ҳарифро масалан сари ҳарифро тоб бидиҳад. бештар ин амалро нобиғаҳои бокс масалан Рой Ҷонс, Муҳаммад Али
ҳамин муҳофизаҳои бокс иҷро мекарданд. خب зарбаҳояшон муайён ҳастанд. дар охири раунди аввал по бар ҳаво, яъне зарбаҳои пай дар пай буданд, силсила зарбаҳо заданд, аммо ба ҳадаф нарасиданд. ҳеҷ зарбаҳое шафиф меҳрон варшгар пештар муаррифӣ шуда буд ва ҳам арифа фирдавс ҳамин варшгари пирони сурхдошта машварати ӯ бо мураббияш ишора мекунад ҷеб ва дар як ҳолати муайян як зарбаи мустақим ба рӯи ҳариф. раунди дуюм оғоз гардид ва ҳарду варшгар аз маркази майдон шурӯъ карданд. ҳарду варшгар аз маркази майдон меҳроб бисёр дақиқкорона зарба зад. ду зарба яъне заду ба ҳадаф нарасид. ду зарба дигар аз умми варшгар. ҳарду варшгар сил яъне варшгар фишор биёранд ва зарба заданд. инҷо хук свинг бисёр як гол гардиши зебо ба бадан як зарба зад ба рости ҷигар, аммо ба нишон нарасид. ҷеб ҷеб ишора мекунад. ҷеб ишора мекунад ва як зарбаи мустақим ва аз палу свинг иҷро кард меҳроб. боз як свинги дигар. акнун силсила зарбаҳо дар ҷои меҳроб. фирдавс бошад мавқеашро аз даст дод. акнун мавқеи дифоъро ишғол кардааст фирдавс. меҳроб ду раундишона оҳиста бинед ба қадам ба пеш гузошта бинед як ду. аммо фирдавс мавқеаши васуда пештафиро дар даст гирифт. як ду се зарбаи мустақим аз ҷониби меҳроб. се зарбаи мустақим зад ва як зарба аз паҳлӯ. хук аз паҳлӯ аз масофаи дур ба канори рӯй зарба зад. ҳолати клинч аст. мутаассифона боз довар ишора мекунад ки ба пушти сар зарба зада шуд, аммо ин ҳолат бештар ба акнун довар накдаун меҳисобад. 1 2 3 4 5 6 7 8 албатта ду маротиба ба пушти сар ва як маротиба ин ҳолати гӯштин истифода шуда. акнун меҳроб бештар ҳолати усули гӯштинро истифода мебарад, чун инҷо бокс аст. як аперкоти дигар ва як палу. на ин ҳолат тасодуфӣ буд. хоб раунди дуввум ба анҷом расид. раунди дуввум ба анҷом расид. таваҷҷӯҳ мешавем лаҳзаи такрор. ҳамин лаҳзаи такрор аз масофаи дур хук ба канори рӯй зад. меҳроб бисёр хуб ба ҳадаф расид. ҳамин ҳолатро довар накдаун ҳисобид, чун пештар ҳолати пешин низ
монанд ба нокдаун буд, аммо довар ба иномат нагирифт. Инҷо бале инҷо ду амали нодуруст, яъне ба пушти сар зарба зад. Боз бинед довар ишора мекунад ки ба пушти сар яъне маън аст зарба задан. оғози раунди дуюм аст. Аз маркази майдон шурӯъ мекунанд ҳарду варшгар. 2-3 зарбаи дигар аз ҷониби Меҳроб. Раунди сеюм аст бинагони арҷманд. Раунди сеюм. инҷо акнун ҳарду варшгар ҳолати лағжиш аст. хуб пок накардам майдонро. аз ҳамин хотир қатраҳои об дар ринг боқӣ мондааст. ҷеб ду зарбаи мустақими дигар. як аперкот аст пас поён ва свинг аст канори рӯй. Меҳроб зарба зад, бештар фишор меорад Меҳроб. хуб зарбаи охирини яке зарбаи мустақими Меҳроб ба дифоъ ба дастпӯшҳои Фирдавс зада шуд. ҳарду варзишгар кушода озод рақобат карда истоданд. Бедифоъ дастҳояшон пурра ба поён фароварда шудааст ва аз ин лиҳоз имкони боз дучори нокдаун бештар аст. ҳарду варзишгар акнун хаставу бемадор гаштаанд. ҳолати клинч. раунди охирон аст. дақиқаи ба шумор боқӣ мондааст. оҳо, як зарбаи мустақим ё аперкот. ду зарбаи дигар аз ҷониби Меҳроб. ҳарду варзишгар хастаанд. ҳарду варзишгар бемадор ҳастанд. як зарбаи қавӣ метавонад яке онҳоро ба замин биафтонад, ё ба нокаут ё ба нокдаун. интизор мешавад Меҳроб дастҳоро фароварда ҳарифро интизор мешавад. ин кори хуб нест. Фирдавс бошад бо дастҳои фароварда фишор меорад. аллакай сеюм маротиба аст ки Фирдавс ба пушти сари ҳариф мезанад. бо дасти чап зарбаи мустақим. мавқеи Фирдавс аз мавқеи чап рақобат карда истодааст. Меҳроб бошад аз мавқеи рост. инҷо боз силсила зарбаҳо. боз фишор меорад Фирдавс Меҳробро. сониҳои ба шумор боқӣ мондааст. дар раунди охирон ҳарду кӯшиш мекунанд ки зарба бизананд. монда шуданд, бемадор ҳастанд, хаста шуданд, аммо як зарба тақдири ин дидорро ҳал мекунад. ҳолати клинч аст. 10 сония дигар боқӣ мондааст. Фирдавс фишор меорад, бештар кӯшиш мекунад ки зарба бизанад. на инҷо аз рӯи қоида нест. баъд аз садои донг маън аст зарба задан. аз ҳамин хотир довар зуд сади роҳи ин аввалин тақрибан қувваҳо баробар буданд дар раунди якум ва дуюм ва дар раунди сеюм Фирдавс кӯшиш кард ки бештар яъне пешсафиро ба даст бигирад, бештар фишор овард ва фикр мекунам дар раунди сеюм Фирдавс бартариро ба даст овард. аммо дар раунди якум ва дуюм бартари куллӣ ба нафи Меҳроб буд. хулосаи доваронро интизор мешавем. муҳим хулосаи доварон ва ки пирӯз гардид. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс дар соли 2023. вазни 51 килограмм. миёни Арифов Фирдавс ва Ҳамидов Меҳроб. ҳарду номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. ҳарду пирӯзиро шаҳди пирӯзӣ мехоҳанд бичашанд ҳарду, аммо яке онҳо пирӯз мегардад, яке онҳо мағлуб мегардад дар ин дидор. интизор мешавем.
по завершении финала. Раздельным решением судей по очкам одержал победу и стал чемпионом Республики Таджикистан Аймик-Шаршар Рeza Mehrom Hamidov albatta chempioni Jumhuriyat Tojikiston o'yinma boks Miyoni Kalonsolo albatta Hasan میخونیم Mehrom Hamidov از شهر دوشنبه نامزد به استادی ورزشی جمهوری تاجیکستان جایزه‌داری چمپیونات جمهوری تاجیکستان سال 2021 سال 2022 اکنون چمپیون جمهوری تاجیکستان در سال 2023 در مسابقات کشاد جمهوری اویدا باکس میانی کالونسالو حسن میخونیم در انتظار میشیم وزن نوبتی رو وزن 54 کیلوگرم سبزالев شهرت و زویدов میروش انتظار میشیم مخلصان عزیز من سلامت میخواستم و خاطر دوباران یک کفت بیسمدی حیات دوباران شروع است در جفت دوازدهم و حیث دوبار مرکز ناصر جان عصیمov دوباران قراری اکبر جان عبداللهیف سیحابالدین حمیداللهیف کامل алашкаров красный угол. Финалистом из Бадахшана Шухрат Сабзаржиев. Представляем вам соперник. И боксеров красным. Провел 87 поединков, 78 одержал победу. Он мастер спорта Республики Таджикистан. Чемпион Таджикистана 2020-2021 из Бадахшана. Фото Шухрат Сабзаржиев. Его соперник в синем углу. Счет понятно ведет. Он кандидат мастера спорта.
акнун вазни 54 килограмм аст бинагони аҷманд мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобати ин ду варзишгар. Сабзалиев Шуҳрат аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2020 ва 2021. Зоидов Меҳрод бошад аз вилояти Суғд номзад ба устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизадори чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2020 ва 2022. раунди якум аст аз маркази майдон варзишгарон шурӯъ кардан рақобатро. Шуҳрат ирони сур дошта мавқеи пештафиро шуғул кардааст ва кӯшиш мекунад ки ба ҳариф фишор биёрад. хоб фишоровари Шуҳрат боис мегардад ки ҳариф каме мавқеаш тағйир биёбад. инҷо аз миёнбанд яъне поён зарба зад ина мумкин нест ва довар огоҳӣ медиҳад ба варзишгар барои ин амали номувофиқ. интизор мешавем ин ҳолат бале бояд барқарор шавад, ба худ биёяд ин варзишгар Меҳроҷ. албатта аз ҷониби рефери марказӣ ишора шуд. ҷеб хук ҷеб иҷро мекунад Шуҳрат. боз аз сабабе ки бештар сарашро бештар хам мекунад Шуҳрат, бинед ҳам метавонад ба рӯи ӯ зарба бизанад, ҳам метавонад аз миён боло. новобаста аз ин фишор оварда истодааст ва пай дар пай зарба мезанад Шуҳрат. аммо Меҳроҷ низ дар ҷавоб бинед аз масофаи муайян, яъне ҳолати дифо воп як свинг аз паҳлӯ аз канори рӯи зарба зад Меҳроҷ. ҷеб ишора мекунад, ҷеб ду зарбаи дигар аз ҷониби Шуҳрат ва ҳолати клинч. аз ҳамин ҳолат мешавад ки ҳамин гуна аперкот ва рус як зарбаи ду зарбаи мустақими Меҳроҷ ба рӯи Шуҳрат зад. аллакай имтиёз шуморида мешавад. бештари зарбаҳои Шуҳрат ба дифои Меҳроҷ меофтанд ё ба дастпӯшои Меҳроҷ. ҳолати клинч аст дар як аперкот, аммо ба дифои Шуҳрат афтид. ёдовар мешавам ки ин даври ниҳоӣ аст бинагони аҷманд, даври финалӣ аст. ҳар ду варзишгар талош меварзанд ки яъне яке пирӯз мегардад ва ҳар ду дар ин майдон талош варзида истоданд барои чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни калонсолон оид ба бокс бигарданд. аз самти паҳлӯ аз масофаи дур хук иҷро кард Меҳроҷ. ду зарбаи дигар аз ҷониби Шуҳрат иҷро гардид. ҷеб ҳолати клинч аст. хоб аз мавқеи аз масофаи муайян ду зарбаи Меҳроҷ ба бештар ҳамин зарбаҳои охирини Меҳроҷ ба дифои дастпӯшҳои Шуҳрат зада шуданд. на нишонрас набуданд. боз як ду ва сеюм зарбаи Меҳроҷ аллакай омӯхтанд. шояд фикр мекунам дигар омӯхтанд, мо низ омӯхтем. бинед як ду ва сеюм бо сайд степ бо як гардиш ба паҳлӯи чап бо дасти чап ба канори рӯи зарба мезанад. ин аллакай усули маъмулии Меҳроҷ аст. раунди якум ба анҷом расид. каме таваққуф мекунанд машварати варзишгарон бо мураббиёнашон. ҳолати такрориро мебинем. зарбаи кадоме аз ин варзишгарон қавитар ва дақиқтар буд? бале Меҳроҷ бинед бо дасти ду маротиба ду зарбаи мустақим зад ва ба ҳадаф расиданд ба рӯи Шуҳрат. Шуҳрат фишор овард, яъне бештар кӯшиш кард ҳариф ба фишор анамин зарбааш. яъне инҷо аз лиҳози имтиёз ва бартарӣ Меҳроҷ фаъолтар аст, пешсафтар аст.
раунди дуюм. ҷеб Шурат хук аз самти паҳлӯ зад, аммо вақтро нигоҳ дошт дувари марказӣ, чун унҷо боз ёдовар мешавем ки то ба охир пок накарданд анамон обҳое ки қатраҳои обҳое ки дар болои ринг ҷорӣ буданд. аз ҳамин хотир каме лағжид Меҳроҷ. ин ҳолати ногувор тасодуфан рух дод. Шурат бисёр як зарбаи пеш аз анон ҳолат аз паҳлӯ анамин гуна зарба зад. хук аз паҳлӯ боз анон боз лағжид Меҳроҷ. ин дафъа хубтар бокунан. ҷеб свинг, яъне аз масофаи дур аз паҳлӯ зарба зад Меҳроҷ. ҳолати клинч аст. ин ҳолат низ тасодуфан ба замин афтид. Шӯҳрат ба бадан батан як зарба батан ва як зарба дасти чап аз паҳлӯ свинг хук иҷро кард. як аперкот оли бисёр Меҳроҷ бисёр аз лиҳози тактикӣ бисёр оли рақобат карда исоҳад. бинед ҳам техникаи хуб дорад ва ҳам суръати баланд дорад. зуд аз ин мавқеъ ба мавқеъ дигар мегузорад. ҳаракаташ бинед бисёр боз бинед як зарба аз паҳлӯ зад Меҳроҷ бинобари кабуд дошта. ҷеб иҷро мекунад. ду зарбаи дигар. 1-2. Шӯрат каме ба тааллуқа афтод, гарчанде ки новаста аз оне ки пешсаф аст, яъне мавқеъ пештафӣ рушғол кардааст, зуд бинед зарба мезанад, аммо бештари зарбаҳои Шӯрат ба дифои ҳариф меафтанд. аз ҳамин хотир як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ свинг ва хук аз ҷониби Меҳроҷ. боз як маротибаи дигар. ҳолати часп пеш аст. дар раунди дуюм акнун Меҳроҷ боз бештар фаъолтар гардид. варзишгари пирони кабуд дошта хуб рақобат мекунад. аҳсан варзишгар Зоидов Меҳроҷ аз вилояти Суғд аст, номзад ба усули варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2020 ва 2022. шумораи рақобатҳояшро пинҳон доштааст ва ифшо намекунад. баръакс ҳарифаш бошад аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, номзад ба усули варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ва чемпиони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст дар соли 2022. ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021. 46 маротиба ин варзишгари пирони Суғд дошта рақобат гузаронидааст ва 39 маротиба ғолибат ба даст овард. инҷо рақобат бисёр қавӣ гузаштааст. як зарба аз паҳлӯ, ду зарбаи аз паҳлӯ зарба зад аз канори рӯи Меҳроҷ, яъне сониҳои охири. лаҳзаи такрорро тамошо мекунем. лаҳзаи такрори раунди дуюм. акнун интизор мешавем раунди сеюмро. Меҳроҷ дар охири раунди якум бештар фаъол гардид ва дар раунди дуюм бартарии кулиро ба даст овард. акнун интизор мешавем ки дар раунди сеюм боз чӣ гуна рақобат мекунад. оғози раунди сеюм. ҷеб зарбаи мустақим бисёр хуб фирефта сохт ҳарифро ва дигар самтела мавқеаш бисёр устувор аст. Меҳроҷро новаст аз оне ки ҳозир акнун сониҳои ба шумор ҳолати дифоъро гирифт. ду зарбаи дигар чап ва як зарбаи мустақим бо дасти рост ба рӯи Шӯрат зад. Шӯрат бештар ҳаракат мекунад, бинед бо гардишу чап рост ва паҳлӯҳо, аммо зарбаҳояш нишонрас нестанд. Шӯҳрат пирони Суғд дошта. Меҳроҷ ҷеб мезанад, ҷеб бисёр хуб оли ҳаракат мекунад.
пойҳояш низ устувор ҳастанд ва зуд яъне пойи чап ва рост мавқеҳо иваз мешавад. акнун фишори Шуҳрат аст. ба канори ринг мебарад Меҳроҷро ва Меҳроҷ низ ба ҳар самт ҳаракат. Як зарба аст ба бадани, яъне ба тани Шуҳрат зад бо дасти чап Меҳроҷ. бо ҳаракатҳо, бо гардишҳо Меҳроҷ зарба мезанад ба рӯи Шуҳрат. ҷеб, зарбаи мустақим. акнун Шуҳрат амали Меҳроҷро такл карда истодааст, яъне ҳаракат мекунад нағмаомез ҳунарнамоӣ мекунанд ин ду варзишгар дар дақиқаҳои охир. инҷо як зарбаи мустақим ва бо дасти чап хук аз паҳлӯ зада шуд, аммо довари марказӣ ба инобат нагирифт. бисёр зебо ба замин афтид ва бисёр зебо қавӣ ба рӯяш зарба зад Меҳроҷ. боз аз як зарбаи мустақими дигар бо дасти чап. Шуҳрат бо тамоми ҳастӣ ва нерӯяш кӯшиш мекунад худро ба рӯи Меҳроҷ партояд, аммо Меҳроҷ бисёр чолок аст. бинед чӣ гуна тоб мехӯрад ба самти чапу рост. як зарбаи дигар, кори ин вазн тамом. бинед боз як зарба аз паҳлӯ. Шуҳрат танҳо пойҳояш устувор боқӣ мондаанд. дастонаш низ фаъолият, яъне ҳаракат мекунад, аммо ба дифои ҳариф мерасанд. Меҳроҷ таҳлил кунон зарба мезанад. таҳлил кардан. аҳсан. ҳар як амалаш бо як гардиш, бо як ҳаракати масалан паҳлӯҳои чап ва рост ё самти пешақиб фикр карда қадам пеш ва ақиб рафта зарба мезанад. ҳамин аст бокс. бокс на танҳо мушт задан, зарба задан аст. бокс ҳамин ҳаракатҳои зебо аст, рақсҳои мавзуни варзишӣ аст, мисли нобиғаҳои бокс Майк Тайсон, Рой Ҷонс, Мухаммед Али. зебогии яъне боксро ифшо мекунанд ба мухлисон. интизори ғолиби ин дидор мешавем. доварон хулосабарорӣ карда истоданд ки дар ин дидор ки пирӯз мегардад. албатта ки Меҳроҷ хурсандӣ мекунад ки ӯ пирӯз гаштааст, шодӣ мекунад, аммо хулосаи доваронро интизор мешавад. ровии марказӣ Александр Загорский. Раздельным решением судей по очкам одержал победу и стал чемпионом Таджикистана. Арамони, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон 2023. Албатта, Зоидов Меҳроҷ аз вилояти Суғд номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2020-2021 88, яъне 79-мин ғолибияти Меҳроҷро муборакбод мегӯем, табрик мекунем. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 дар шаҳри Душанбе. Bahaysi Davari Markazi, Komiljon Murodov, Davaroni
Khabib Nurmagomedov. Финалист, который поднимется в синий угол, также представляет Сартийскую область. Встречайте, Асрор Вохидов! Представляю вам финалиста и первым боксера красного. Он не ведет счет своим боям. Мастер спорта Республики Таджикистан, победитель Кубка президента Республики Таджикистан 2022 года, призер первенства мира 2021, Сартийская область, Кусравхон Рашидов. Его соперник синему провел 131 бой. 116 одержал на победу. Он мастер спорта международного класса. Чемпион мира среди кандидатов из Сартийской области Асрор Вохидов. Вазни 57 килограммас такун разм гаруни ҳирфаӣ рақобатхон кард Раҳимов Хусравхон, Зулятисов ва варзишгари ҳирфаии тоҷик Асрор Вохидов рақобат карда истодааст. Аз вилояти Сухт устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аст. Чемпиони ҷаҳон. Оид ба бокс Асрор Вохидов 131 рақобат гузор намуда 116 дар 116 рақобат пирӯзӣ ба даст овардааст. рақибаш устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2021. чемпиони ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 аст. Хусравхон Раҳимов пирвани соли дошта. Асрор Вохидов пирвани кабуд доштааст. ба ҳарду варзишгар дар вазни 57 килограмм рақобат карда истоданд. ҳолати клинч аст, час пеш.
асрор свинкас паҳлоҷро кард ва зуд боз хусравхон бештар дар оғӯш мегирад ҳолати часпишро писандидааст ки зуд ҳолати клинч ба ҳолати клинч дучор мешавад. яъне устувори асрор инҷо як зарба аз паҳлӯ зад ва ҷавобан боз асрор зарба ба худ сар дод барои худ. асрор ду зарба, як зарбаи мустақим ва аз паҳлӯ як хук аз масофаи дур ба канори рӯи хусравхон зад ва ҳамчунин асрор хусравхон низ дар ҷавоб як зарбаи мустақим барои асрор зад. инҷо як зарбаи дигар аз паҳлӯ свинг барои асрор. чаро хусравхон зуд зарба мезанад зур ҳолати клинчро меписандад. инҷо таҷрибаи асрор низ бо пешонӣ бо сар ба пешонӣ асрор зарба зад хусравхон. сахт бисёр қавӣ зарба зад бо сар, аммо варзишгарон омодаам фикр мекунам. асрор низ худро барқарор кард ва омодааст барои рақобатро идома додан. инҷо кӯмаки духтурон фикр мекунам лозим мешавад як маротиба. ҳамон ҷойҳои нозуки рӯи ки бештар резиши хун мешавад, яъне тарафи qosh, яъне аз канор бинӣ болои миҷгонҳои чашм, ҳамон вақте зарбаҳои қавӣ мерасад инҷо каме варам карда аз унҷо боз резиш мекунад. инҷо хусравхон фикр мекунам каме тарс ба ҳалокат дода шудааст, ваҳм ӯро фаро гирифтааст. ҳамин хотир зуд асрорро дар оғӯш мегирад ҳолати клинч. бидед боз анам ҳолат худаш ба замин рафтид, боз бо сар намедонам бо оринҷ буд ё бо сар буд. инҷо довари марказӣ нокдаун ҳисоб мекунад ва имтиёзро аз хусрав мегирад. раунди аввал ба анҷом расид ва агар хусравхон ҳамин хел идома додан гирад рақобаташро, зуд як зарба зада дар оғӯш гирифтан, як зарба зада ҳолати клинчро нигоҳ дошта, ҳамин хел пирӯз мешавад. аммо ин ҳолат биед якҷоя ҳолати такрорро мебинем. ҳамон ҳолат дар ҳақиқат, вале дар ҳақиқат хусравхон зарбаи бисёр қавӣ мустақим зад, дошта ӯро ба замин асрорро партофта мерафтанд. ин корҳое ки хусравхон анҷом дода истодааст чобуку ғайюрона нест. як зарба задану зуд дар оғӯш гирифтани ҳариф. асрор бояд мавқеи худро нишон диҳад ки бисёр таҷрибаи кофӣ дорад. асрор ин варзишгар бисёр таҷрибаи кофӣ дорад. боз анамон ҳолат асрор қаҳрамони ҷаҳон аст миёни номзадҳо. усули варзиши дараҷаи байналмилалӣ аст ин варзишгар. боз бинед бештари зарбаи хусравхон ба ҳадаф мерасанд. зарбаи мустақим аз паҳлӯ свинг аз канори рӯй. хусравхон ҳунарнамоӣ карда истодааст, яъне баъзе усулҳои бинед анамин мисоли овардаи мо кӯшиш мекунад ки зуд
як зарба зананду имтиёз ба даст биёрад ва ҳарифро ҳолати клинч дар оғӯш бигирад ва вақт сипарӣ шавад. ба рӯи Асрор низ бисёр душвор шуд рақобат, чунки боз ҳамон корро иҷро кард Хусрав. Як фикр мекунам, агар идома диҳанда гардад, аз самти довар огоҳӣ мегирад. ҷеб ишорат, як зарба. ду зарбаи Хусравхон ба нишон нарасида. Бо санамат борад. Бештари вау! Ана зарба, ана нокдаун. Ана хук аз паҳлӯ. Ана мешудааст. Ана таҷриба. Ана қаҳрамони ҷаҳон. Ана Асрор Воҳидов. Як зарбаи қавӣ ба ҳадаф расиду. Хусравхон афтид ба нокдаун. аз сатҳи олӣ гузашта шудааст рақобат ва ҷараёни мусобиқа низ. Акнун Асрор бинед, акнун Асрор дарк кард усулҳои Хусравхонро. Яъне чӣ бояд кард? Асрор хуб дарк кард ки дар ҳолати клинч аз куҷо бояд зарба бизанад. Хусравхон акнун фикр мекунам бояд мавқеашро иваз кунад, дигар усулро бояд пеш бигирад. ҳатто Хусравхон мавқеи пешнафиро ишғол кардааст ва фишор оварда истодааст ба Асрор. Асрор низ дар мавриди худ бинед чӣ гуна бо диққат ва устуворона ҳаракат мекунад. Асан раунди дуюм ба анҷом расид ва як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. ҳама кафу биё ба хотири Асрор аст. Интизор мешавад. раунди сеюм аст бинагони арҷман. Акнун раунди охирин аст ва ҳарду варшигар аз маркази майдон рақобат шуд. Асрор боз бинед бо дасти чап хук аз паҳлӯ ба канори рӯи зарба зад. Хусравхон бошад аллакай дарк кард ки Асрор метавонад бо як зарбаи қавӣ боз дуюм бора ӯро ба нокдаун бифиристад. Бисёр рақобати устувор меёни ҳарду варшигар идома дорад. Хусравхон акун ба мавқеашро усулашро яъне иваз кард аз ҳолати клинч ба ҳолати фишороварӣ шурӯъ кард. Як зарбаи мустақим аз ҷониби Хусравхон бо дасти чап, яъне ҷеб буд. бо дасти чап бадан ва тан роси ба ҷигар зарба зад Асрор. Акнун фишор зиёдтар шуд аз миёни ҳарду варшигар. ҳолати клинч аст. ишора мекунад. дуси Хусравхон низ фаъол гашт. аллакай дарк кард ки дигар ҳолати клинч ба ӯ кӯмак расонида наметавонад. аз ҳамин хотир Хусравхон бештар кӯшиш мекунад ки ду зарбаи мустақим ва зуд фирор кунад. Асрор ин ҳолатро дарк мекунад ки фирор кардани Хусравхон боис мегардад ки шояд ӯ ба замин як маротибаи дигар бо дасти чап зада ба замин биёфтад. Хусравхон низ қавӣ аст. ҳарду варшигар рақобати
тақрибан мусовӣ анҷом дода истоданд. Аммо ана ҳамон зарбаи Асрор назаррас, яъне нишонрас буд. Хусравхон таслим намешавад. як хуки Асрор аз паҳлӯ ба ҳадаф нарасид. ду зарбаи дигар аз ҷониби Асрор. бори дигар ёдовар мешавем ки Асрор Воҳидов чемпиони ҷаҳон миёни номзадҳо ва устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба бокс аз вилояти Суфҷо зарбаҳо бештар гардиданд. ҳар ду варзишгар акнун дар талоши ба даст овардани бартарӣ дар раунди сеюм аст. Асан бисёр олӣ. ҳар ду варзишгар дастони худро ба боло мебардоранд ва шаҳди пирӯзӣ мечашанд. интизор мешавем хулосабарори доваронро то дар се раунд ки пирӯз гашт, чун ана ҳамон зарбаи асосие ки ҳарифашро ба нокдаун фирист Асрор, ана ҳамон зарба фикр мекунам кори ин дидорро ҳал кард. аммо Хусравхон низ дар баробари Асрор Воҳидов қавӣ буд, яъне фишор меовард пайваста вақти пешсафиро ба даст овард. аз ҳамин хотир мо интизор мешавем пирӯзиро. Askeri şubu Xliso baroy Asror. хуб, акнун интизор мешавем ки дар ин дидор пирӯз гашт Мухлисон бо як овоз, бо як садо Асрор ва Хусравхонро дастгирӣ мекунанд ҳар ду варзишгар. Асрор Воҳидов ҳамин тавр гашт. Асрор Воҳидов бисёр қавӣ буд, устувор буд ва аз ҳамин хотир пирӯзиро ба даст овард. Чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни калон солон оид ба бокс соли 2023. Муборак бошад Асрор Воҳидов. Мы продолжаем и представляем вам следующий финальный поединок. Легкая весовая категория. Судейский корпус. دوستان عزیز، هیئت داوران برای جفت 14 چنین است. با حیث رفر مرکز عبدالمنان سلطانov و داوران کناری مهران شمرمرov، خورشید عبداللهیев, Қобилҷон Муrodov. Добро пожаловать в красный угол. Финалист из Кулеба. Встречайте, Абубакр
бори дигар саломи худро арз мекунем ба шумо тамошобинони азиз. меҳровари кишвар ҳастам ки идомаи рақобатҳои финалии чемпионати Тоҷикистон ба боксо барои шумо шарҳ медиҳам ва акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба қувозмоии финалӣ дар вазни то 60 килограмм дар кунҷи сурх Абубакр Муродзода аз дастаи Хатлон шаҳри Кулоб ҷоизадори чемпионати Осиё миёни наврасон аст. Барандаи медали нуқраи мусобиқа гардид. Дирӯз Абубакр Муродзода дар даври нимниҳоӣ бисёр як ҳунарнамоии хуберо ҳам нишон дод. ду давр пайҳам чаҳор якниҳоӣ ва нимниҳоиро бо як қувозмоӣ бо як муштзании сатҳи баланд пушти сар гардонд ва ӯ акнун ба финали мусобиқа роҳ ёфт. то ҳол чемпиони Тоҷикистон нагаштааст ва ҳатто рекорди расмӣ ӯ низ маълум аст, яъне теъдоди рақобатҳое ки ӯ дар корномааш баргузор кардааст. дар бокси ҳирфавӣ баромад накардааст ин варзишгар. танҳо дар бокси ҳаваскорон 88 рақобат дорад, 81 ғалаба ва ҳамагӣ 7 бохт. Добро пожаловать в синий угол. Также представляющий чемпионат. Встречайте, Бахтавар Сагизов. ва ба кунҷи кабуд даъват карда мешавад варзишгар. инчунин аз дастаи Хатлон аст, нафаре ки дар даври нимниҳоӣ яке аз нокаутҳои зеботаринро ба қайд гирифт. Бахтовар Сагизов, ғолиби бисёр каратаи чемпионати Тоҷикистон, иштирокчии чемпионати ҷаҳон ва чемпионати Осиё. теъдоди бохтҳои ӯ бо рақиби имрӯзааш баробар аст. ҳамагӣ 7 бохт дорад, аммо дар баробари онҳо 70 ғалаба. Бахтовар Сагизов дар даври қаблӣ, яъне ки дар даври нимниҳоӣ ӯ бо варзишгар аз дастаи суғд вохӯрда буд ва дар даври аввал, яъне ки дар раунди нахуст бохт карда истода буд аз ҳисоби зарбаҳои дақиқ, аммо дар раунди дуввум дар оғозаш як зарбаи барқосое анҷом дод ки дақиқ барои рақиб зад ва ӯро ба нокаут фиристод. аниқтараш сараввал нокдаун ба қайд гирифта шуд. ба по бархост рақиби ӯ ва корро то ба охир тавонист ки расонад. яке аз зеботарин нокаутҳо дар тамоми ҳамин мусобиқот дар ҳамаи рӯзҳояшро ба инобат гирифта маҳз Бахтовар Сагизов анҷом дод. Представляем вам финалистов. Боксер в красном углу провел 88 поединков, 80 одержал победу. Он мастер спорта международного класса, серебряный призер чемпионата. Загорский муаррифӣ месозад иштирокчиёни рақобати финалиро дар вазни то 60 килограмм. устоди варзиш аст Абубакр Муродзода. Его соперник в синем углу провел 77 поединков, 70 одержал победу. Он мастер спорта Республики Таджикистан, неоднократный чемпион Таджикистана, участник чемпионатов мира и Азии. Из Куляба приветствуйте, Бахтовар Сагизов аз дастаи Хатлон дастпарвари мактаби бокси шаҳри Кулоб якдигарро истиқбол мегиранд. варзишгарон ҳарду якдигарро хуб мешиносанд, ҳарду як дастаро муаррифӣ месозанд дар ин мусобиқа, яъне дастаи Хатлонро. рақобати ҷаззобро мунтазир мешавем аз ин ду варзишгарон. нафароне ки дар даври нимниҳоӣ воқеан ҷолибу ҷаззоб ҳунар нишон доданд ва чун финал аст тамоми таваҷҷӯҳ ба онҳо ва мутмаин ҳастем ки худи варзишгар аз кунҷи сурх Абубакр Муродзода иштиёқи зиёд дорад барои ғалаба кардан, зеро ки ӯ дар қиёс бо рақибаш ягон маротиба чемпиони Тоҷикистон нашудааст. бисёр фаъолона шурӯъ мекунад ин қувозмоиро Бахтовар Сагизов. Сагизов бисёр дасти рости хавфнок дорад. бояд ҳамин чизро хуб ба инобат бигирад Абубакр Муродзода. эҳтиёткор ҳастанд дар оғоз ҳарду варзишгарон. Абубакр ҳам
нокаути дирӯзаи бахтовар Сагизовро дида буд. аз ҳамин ҳисоб ҳам маълум аст ки дастони худро ягон лаҳза нафар оварда истодааст. аз дифоъ хуб ҳаракат карда истодааст ин варзишгар. то ҳол барои бахтовар Сагизов фурсати осон зарба задан нест. дар клинч фаъолият нишон намедиҳанд варзишгарон ва дарҳол ҷудо мешаванд аз якдигар. зимнин баромадан аз клинч як ҳуки ҷиро кард бо дасти чап бахтовар, аммо чандон таъсиррасон набуд. аммо дар ин вазъият кроссаш андак ба нишон ҳам расид. довара маҷбур мешавад ки ҷудо кунанд варзишгаронро аз якдигар. бисёр як ҳуки хуб бо дасти пеш аз ҷониби Абубакр Муродзода аз фосилаи наздик. ҳар ду варзишгарон зарбаҳои дақиқ иҷро карданд. аз ҳисоби оне ки ягонташ то андозаи зарури қавӣ набуд, барои ҳамин ҳам он қадар таъсиррасон нагардиданд ин зарбаҳо. бахтовар Сагизов аз ҳисоби таҷрибаи калони худ бар рақиби худ бартарӣ ҳам дорад. бале дар чемпионатҳои осиёву ҷаҳон мутаассифона натиҷаҳои назаррас ба қайд нагирифтааст Сагизов, аммо иштирок ҳадяқал дар он сатҳ мусобиқа барои варзишгар бисёр мувофиқ ва манфиатовар аст. маълум аст ки дар баъз аз ҳолатҳои алоҳида бисёр як фоидаи калонам мерасонад. дар аксул амал Абубакр Муродзода зарбаи бисёрам қавӣ, сахт ва маҳкам иҷро менамояд ва рост барои рақиб. акун кӯшиш карда истодааст ки он зарбаи сардодаро ҷуброн созад бахтовар. маълум аст ки омодагии Абубакр Муродзода ҳам дар сатҳи зарурӣ аст. ой инчунин боз як ҳука бо дасти чап дар охирин сонияи раунди аввал чунин зарбаи хавфнокро тавонист ки анҷом бидиҳад Абубакр Муродзода. Второй раунд. раунди дуввум оғоз мегардад. бо эҳтимоли зиёд дар раунди қаблӣ ноком гашта буд бахтовар. зарбаҳои зиёдро сар дод ва раунди аввалро маҳз Абубакр Муродзода гирифтааст. рақобатҳои финалӣ худ мушоҳида карда истодаед ки чӣ қадар ҷаззоб ҳастанд ва бисёре аз қарорҳои доварон қарори ҷудогона аст, яъне ки якдилона каме аз варзишгарон пирӯзӣ ба даст оварда истодаанд. бахусус назар кунед ва ба ёд биёред рақобати финалии қаблиро дар вазни то 57 килограмм байни Хусравхон Раҳимов ва Асрор Воҳидов ки ба тамоми дастовардҳову муваффақиятҳо ва бигем натиҷаҳояш нигоҳ накарда Асрор Воҳидов бо қарори ҷудогона ба рақиби худ даст боло гардид. ақиб қадам гузошта аз дифоъ хуб зарба иҷро карда истодааст Абубакр Муродзода. инҷо бошад Сагизов дақиқ зарба иҷро мекунад. як лаҳза дасти пеши худро поинтар фаровард ва аз ин фурсат истифода бурд Сагизов. дар ин вазн ҳатто як зарбаи мустақим, дақиқ ва қавӣ метавонад ки бармаҳал рақобатро ба анҷом расонад.
то ҳамон андоза мухлисон таваҷҷӯҳ доранд бар ин ки ҳатто доду фиқо накарда истоданд, мухлисиро фаромӯш карданд. тамоми диққат бар ин равона мешавад барои дидани ҳар зарба ва ҳар амалкарде ки варзишгарон дар ринг анҷом медиҳанд. фосиларо кӯтоҳ мекунад бахтовар. бештар аз дурӣ кор карда истодааст Абубакр Муродзода, гарчанд ки тафовути дарозии даст ва қадду қомат нест байни варзишгарон. ой бисёр хавфнок ҳастанд зарбаҳои бахтовар ва худи Абубакр ҳам ин дафъа тавонист ки дақиқтарин зарба занад бар рӯи рақиб. бубинед лаҳзаи фориғболӣ дар дифоъ метавонад варзишгарро ба нокдаун оварда расонад. то ба ҳол ҳамон зарбаи қавитарини худро наметавонад расонад бахтовар. он панче ки ӯ барои ӯ хос аст, бисёр хавфнок ҳаракат мекунад дар кунҷ ва ба анҷом мерасад. раунди бисёр ҳам ҷолиб. дар раунди дуввум барои дар раунди дуввум албатта барои доварон бисёр мушкилтар мегардад муайян кардани нафаре ки бартарият дошт. Третий раунд. варзишгарон омодагӣ мебинанд барои раунди ниҳоии раунди сеюм. фикр мекунам бисёри чизро раунди сеюм хоҳад ҳаллу фасл кард, зеро ки раундҳои қаблӣ агарчи дар раунди аввал андак бартарӣ дошт Абубакр Муродзода, дар раунди дуввум нисбатан баробар буд рақобат. раунди сеюм хоҳем фаҳмид ки чӣ мешавад. ҳардуи варзишгарон даст намекашанд аз рақобат ва қозмӯии кушода. дифоъкори қариб ки умуман нест, дар клинч ҳам кӯшиш доранд ки бар якдигар фишор биёранд. бо дасти пеш кӯшиш карда истодааст ки дифоъи рақибро кушояд бахтовар Сагизов. аз клинч ҷудо мешаванд варзишгарон. як сифати хуби Абубакр ба чашм мерасад, бо пойҳояш хуб ҳаракат карда истодааст ин варзишгар. ҳаракат бо по хело ва хело муҳим аст дар бокс. ва ҳардуи варзишгарон ки зиёд ҳаракат карда истоданд дар раунди сеюм маънои онро дорад ки ҷисман ҳам хело устувор ҳастанд. рӯзҳои гузаштаи чемпионат нишон дод ки на ҳама варзишгарон омоданд ки се раунд баробар ҳаракат кунанд ва ин варзишгарон бошад қувваи худро дуруст ба се раунд тақсим карданд. аз клинч бисёр хуб мебарад бахтовар. зимни андак ҷудо шудан тавонист ки як ҳук иҷро кунад, бале чандон қавӣ набуд, чун бо дасти пеш иҷро шуд зарба. аз самти якдигар зарбаҳои дақиқ равон месозанд мушзанон. як тараф карда худро Муродзода тавониста истодааст аз зарбаҳои рақиб фирор шавад. фурсат меҷӯяд Сагизов барои иҷрои панчи асосии худ. хуб ҳаракат кард дар ин замон Абубакр Муродзода. клинч дар кунҷи ринг, аммо клинчи ғайрифаъол буд барои мин ҳам
довар варзишгаронро аз якдигар ҷудо месозад. инчунин бо дасти пеш хуб кор карда истодааст Абубакр Муродзода. бо зиёд ҷеб истифода бурдан дар фосилаи дуртар нигоҳ медорад бахтоварро. бисёр хуб ҳаракатҳояш мавзун ҳастанд. варзишгар аз кунҷи сурх кӯшиш карда аз фирор шавад аз зарбаҳои рақиб. 10 сонияи охирин ва дар ниҳоят як зарба сар медиҳад ва дарҳол ҳарду варзишгарон дастони худро мебардоранд. ин як фишори рӯҳӣ аст ба доварон. ишора карданд ки варзишгарон аз худ боварӣ доранд ки ма аз онҳо ғолиб гаштам. рӯзҳои гузашта ман бо боварӣ метавонистам бигӯям ки дар рақобатҳо кӣ ғолиб гаштанд, аммо имрӯз чизе пешгӯишаванда нест. хуб, кортҳои доварон ба сардовар равон карда мешавад. мушзанон бесаброна интизори қарори ниҳоӣ ҳастанд. бахтовар табассум карда истодааст. александр Загорский, ринг анонсери рӯзи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон ба ринг мебарояд. Дамы и господа, в этом поединке мы имеем раздельное решение судей. қарори ҷудогонаи доварон аст. Точка. Одержал победу и стал чемпионом Таджикистана в легком весе. бахтовар Сагизов маротибаи навбатӣ дар корномаи худ чемпиони Тоҷикистон оид ба бокс мегардад. аммо аҳсан мехонем ба Абубакр Муродзода барои чунин ҳунарнамоӣ, барои сазовору арзанда муқобилият нишон додан ва бахтовар Сагизов аз миёни доварон яке албатта ғалабаро ба Муродзода Абубакр дода буд. аммо шумораи бештар бар он фикр буданд ки бахтовар Сагизов шумораи зарбаҳои дақиқаш бештар буд ва дар ниҳоят бахтовар Сагизов чемпиони Тоҷикистон дар вазни то 60 килограмм мегардад. Таким образом, чемпионом Таджикистана в первом полузрительном весе стал Расул Бахадурспоров. ва тамошобинон азиз, Ромизи Шарифзода дар вазни то 63.5 килограмм бояд ки ба рақобати финалӣ мебаромад муқобили Баҳодур Усмонов, варзишгари номдори тоҷик. аммо гуфта мешавад ки бинобар осеби бардошта Ромизи Шарифзода наметавонад дар финал иштирок кунад. ҳамин тариқ ба таври автоматӣ Баҳодур чемпиони Тоҷикистон дар соли 2023 мегардад. довари марказӣ, довари қарорӣ Саид Ҳомодин Ҳамидуллоҳ, Имодулло Мавлонов, Файзали Гулов. Добро пожаловать в красный угол. Финалист, представляющий Сагдийскую область, Абдулгафор Вахабов. рақобати финалӣ чемпионати Тоҷикистон дар вазни то 63.5 килограмм тамошо нахоҳем кард аз ҳисоби осеби яке аз иштирокчиёни финалӣ. ҳамин тариқ дарҳол мегузарем ба вазни то 67 килограмм. ба кунҷи сурх даъват карда мешавад Абдуғафор Ваҳобов, варзишгар аз дастаи суғд.
ба кунҷи кабуд даъват карда мешавад яке аз варзишгарони муваффақи ҳаваскор расул аҳадов, намоянда аз дастаи душанбе, устоди варзиш оид ба бокс, чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2021, барандаи медали биринҷии чемпионати осиё миёни ҷавонон дар соли 2022. ҳамаи пирӯзиҳои худро дар ин мавсими чемпионати тоҷикистон боваринок бо қарори ягонаи доварон ба даст оварда истодааст. Представляем финалист красный. Счет понятный идет. Он кандидат на аз кунҷи сурх абдуғаффор ваҳобов номзад ба устоди варзиш, ҷоизадори чемпионати тоҷикистон, ғолиби мусобиқаҳои байналмилалӣ дар кишварҳои Туркия, Булғористон ва Индонезия байни наврасон. ва рақиби ӯ аз кунҷи кабуд расул аҳадов, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ асту 83 ғалаба дар корномааш дар он 91 рақобат гузарондааст ва ҳамагӣ 8 бохт дорад. ӯ 2 сол қабл расул аҳадов дар чемпионати тоҷикистон дар ҳамин вазн ғолиб гашта буд. ин фурсате аст барои расул ки дукарат чемпиони тоҷикистон шавад, барои абдуғаффор ваҳобов ки бо ба даст овардани медали тиллои чемпионати тоҷикистон аз дараҷаи номзад ба устоди варзиш шавад. мавқеъгирии варзишгарон фарқ мекунад. бо дасти рост зарбаҳои худро хоҳад зад, бо дасти ақибаш аниқтараш абдуғаффор ваҳобов ва расул аҳадов бошад бо дасти чап. чун одат оғози рақобат он қадар пур аз рӯйдодҳо нест, варзишгарон эҳтиёткор мешаванд. тавонист ки як зарбаи худро гузаронад расул аҳадов. маркази майдонро касб мекунад расул аҳадов. хуб фирор мешавад аз зарбаҳои абдуғаффор ваҳобов. расул боваринок ҳаракат карда истодааст. расул аҳадов ҳатто ба худ имкон медиҳад ки каме дастони худро поинтар фароварда ҳаракат намояд. то ҳол ягон зарбаҳои таъсиррасонро мо намебинем. бисёр хуб дар клинч инҷо ҳаракат кард расул аҳадов. аниқтараш ҳолати нима клинч буд, ба рақиб наздик нашудааст. дарҳол силсилаи зарбаҳоро иҷро кард аҳадов. варзишгарони зиёд имсол дастаи суғдро дар чемпионати ҷумҳуриявӣ муаррифӣ карданд ва ба дастовардҳои назаррас ҳам ноил гашта. акнун бошад рақобат байни дастпарвари мактаби бокси душанбе муқобили дастпарвари бокси суғд. ҳоқигирии худро иваз мекунад расул. бисёр як ҳуки хуб аст ҷониби абдуғаффор ваҳобов ва довар инҷо ҳисоб нахоҳад кард. албатта нокдаун ба хотире ки дар натиҷаи
на инки зарба афти дастпои варзишгар аз кунҷи сурх балки ана инҷо бошад дақиқ зарба мезанад зарбаи мустақим Расул Аҳадов бисёр хуб ба анҷом расад раунди аввал ва фикр кунам ки амагӣ бо чанд зарба раундро гирифт Расул Аҳадов раунди дуюм оғоз мешавад. Тамошобини азиз, дар даврҳои такрорӣ оҳиста карда шуда хуб дидед ки Расул Аҳадов ду зарбаи мустақиму дақиқ анҷом дода раунди аввал. ҳаракатҳои манфиатовар Абдуғаффур Ваҳобов дар раунди нахуст чандон зиёд анҷом надодааст. Барои ҳамин бо эҳтимоли зиёд раунди аввалро аз даст дод. тадриҷан бартариро куллан дар раунди дуюм ҳам ба даст мегирад Расул Аҳадов. дар кунҷи ринг хуб фишор овард ба рақиб Расул Аҳадов варзишгар аз кунҷи кабут аст. Тамошобини азиз, ба силсила зарбаҳои рақиб Абдуғаффур Ваҳобов чандон хуб тоб наоварда истодааст. талаб дорад аз Абдуғаффур Ваҳобов ки дасти рақибро нақапад, дар клинч дуруст амал намояд. бояд ягон чораи мушаххас андешад Абдуғаффур Ваҳобов агар хоҳад ки ғолиб бигардад. шумораи зарбаҳояш хело кам ҳастанд. аз ҳамин ҳисоб ҳамоан ҳамин замон бошад бо дасти рост кросси мустақим рост ба рӯи Расул Аҳадов мерасад. ана ҳамин гуна ҳаракатҳояшро бояд ки дар идома ҳам бештар истифода барад Абдуғаффур Ваҳобов. Расул Аҳадов ҳам каме хаста гардидааст маълум аст. аз ҳамин фурсат бояд истифода барад Абдуғаффур. Расул Аҳадов бо дасти чап ишора кард ки гӯё ҷеб задани аст. дарҳол бо дасти рост ҳук айнан ҳамин гуна ҳуҷумро истифода мебарад дар лаҳзаи навбатӣ ва ҳардуяш ҳам мегузаранд. то андозае дифои Абдуғаффур Ваҳобов заиф аст ки ҳатто ҳамон зарбаҳое ки як дона иҷро менамояд Расул Аҳадов гузашта истодаанд. набояд чунин бошад. 10 сониyaи охирин раунди дуюм ҳам ба анҷом мерасад. дар ин раунд нисбатан фаъолтар буд нисбат ба раунди аввал Абдуғаффур Ваҳобов, аммо дар умум бар рақиб бартарӣ пайдо накард.
раунди ниҳоӣ. финали вазни то 67 килограмм. бисёр хуб аст Дури. Кросс иҷро менамояд. каме хам шуда даст бо масири аз боло ба поён. зарба мезанад Расул Аҳадов. бояд ки бештар ҳуҷум кунад. Абдуғафур Ваҳобов бидуни фаромӯш кардан аз дифоъ. зеро ки Расул Аҳадов дида истем ки чӣ қадар хавфу хатари зиёд дорад зарбаҳояш. аз клин ҷудо мешаванд варзишгарон. дарҳол фишори худро идома медиҳад Расул Аҳадов. аз дури ҷаби худро натавонист Абдуғафур Ваҳобов, аммо ҳуҷумашро тақвият надод. бояд ки рушд мекард дар ҳамин ҳолат. каме оромтар муштанӣ доранд дар раунди савюм варзишгарон, аммо Расул Аҳадов дона зарбаҳои худро расонда имтиёзҳоро ба даст меорад. муҳим нест ки рақибро ба нокаут фиристод. оромона имтиёзҳову холҳои заруриро касб карда Расул Аҳадов дифоъ мекунад. бо дасти пеши худ зарбааш хато меравад Расул Аҳадовро, аммо Абдуғафур Ваҳобов ҳам аз ин фурсати хам шудани дифоъи рақиб истифода бурда натавонист. дар клинч фаъолият нишона медиҳанд варзишгарон. бисёр зарбаи хатарнок айни замон бо дасти пеш. зарбаҳое ки дар бокси касбӣ ман дар назарам кам ба самар мерасанд, аммо аз дурӣ дастро баланд бардошта зарба мезанад. ин усули кросс ном дорад, аммо кроссаш гузашти варзишгарро. ба анҷоми расад рақобат. ба ин назмрон финалҳое аст ки камчинанд дар рӯзи ниҳоии чемпионати ҷумҳурӣ, вақте ки як варзишгар бартарӣ калон бар дигаре ба даст меорад ва фикр мекунам ки бо қарори якдилона ва бо як овоз пирӯзӣ дода мешавад ба Расул Аҳадов, варзишгар аз кунҷи Кабуд. Итак, по завершении двобоя, единогласным решением судей, одержал победу и стал чемпионом Таджикистана. бо қарори ягонаи доварон Расул Аҳадов ғолиб дар финал дориста мешавад ва ӯ ду карата чемпиони Тоҷикистон мегардад дар солҳои 2021 ва 2023. ӯ медали тиллоро соҳиб мешавад.
Финальные поединки продолжаются, и мы представляем вам финал чемпионата Таджикистана в первом среднем весе. тамошобини азиз, акнун мегузарем ба дараҷаи вазни навбатӣ. вазни то 71 килограмм ба кунҷи сурх мебарояд Шараф Давлатов. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, 3 карат чемпиони Тоҷикистон ва ғолиби мусобиқаи байналмилалии дараҷаи А аз дастаи Душанбе аст. Шараф Давлатов ба кунҷи кабуд даъват мешавад. намояндаи дастаи суғд Довуд Маҳкамов, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, соли гузашта дар ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиби ҳамин вазн гардида буд. чемпиони бисёркаратаи Тоҷикистон асту шумораи дақиқи рақобатҳояш маълум нестанд, аммо ғалаба дар чемпионати ҷумҳурӣ аллакай ба мо мефаҳмонад ки ин варзишгар таҷрибаи баланд ҳам дорад. Шараф Давлатов барои ба даст овардани чорумин ҷоизаи худ дар чемпионатҳои Тоҷикистон мубориза хоҳад бурд. ва Довуд Маҳкамов рақиби Шараф Давлатов аст. рақобат шурӯъ мешавад. мухлисони Шараф Давлатов хеле зиёд ҳастанд дар маҷмӯаи варзишҳои обӣ ки ин мусобиқа баргузор гарда истодааст.
кунҷ фишор меорад Довуд Маҳкамов. бо нақшаи дуюми худ ҳаракат карда истодааст Шараф Давлатов. айни замон якдигарро санҷиш карда истоданд варзишгарон баҳри муайян кардани заъфиятҳо дар ҳаракатҳояшон. албатта чун аллакай ба вазни миёнамо расидаем, эҳтимолияти нокдауну нокаутҳо бештар мегарданд. аз клинч наметавонанд баранд варзишгарон, майл надорад рақобат кардан. аз наздик Шараф Давлатов. аммо инҷо бошад як ҳуки бисёр пурқувват аз ҷониби Давлатов, аммо хуб барои Довуд Маҳкамов ки расо ба дасти бардоштаи ӯ расид. боз ҳам ҳолати клинч, зиёд ба клинч гузашта истодааст Довуд Маҳкамов. ин як воситаи бехатар гардонидани Шараф Давлатов аст, яъне ки зарба мезанад дарҳол ба клинч мегузарад. такя дорад ба бандҳои ринг Шараф Давлатов. камфаол буд дар ин ҳолат. фурсат ҷуста истодааст барои задани зарбаи қавитарини худи варзишгар. эмо дар бокси ҳаваскорон ҳамагӣ 3 раунд аст. барои ин дар ҳар сеаш бояд ки ба таври максималӣ қувваи худро истифода барад варзишгар. раунди аввал ба анҷом мерасад бидуни бартари кадоме аз варзишгарон. раунди дуюм шурӯъ мешавад. варзишгар аз кунҷи кабуд Довуд Маҳкамов маркази рингро ижро менамояд. ин чиз ҳам дар мисол дар бокси касбӣ метавонад ки зимни баҳогузорӣ ба инобат гирифта шавад. кадоме аз варзишгарон сараввал албатта бештар зарбаҳои ҳадафрас анҷом дод, пас аз он ки бештар ҳуҷум кард, ки фаъолтар буд ва дар ниҳоят ки бештар маркази рингро касб кард. хуб ҳуҷум карда истодааст айни замон Довуд Маҳкамов, аммо дар дифоъ устувор аст Шараф Давлатов. ҳама зарбаҳои Довуд Маҳкамов бенатиҷа мерасанд. зеро ки дифоъаш пурра пӯшида аст Маҳкамовро. кам зарба мезанад Шараф Давлатов. ин чизро худатон мушоҳида карда истодаед.
чун Шараф Давлатов панчер аст аз умраи он муҷтамоне ки барояшон танҳо як фурсат кифоя аст барои ба анҷом расонидани рақобат. ҳамон лаҳзаи муносибро интизор мешаваду аммо дар интизори чунин фурсат метавонад ки рақобат ба анҷом расад. дасти рақибро меқапад Шараф Давлатов. ин ҳаракат албатта ки мамнӯъ аст. зиёд дифоъ карда истодааст Шараф Давлатов. намедонам ки ба чӣ рабт дорад камфаъолӣ ин варзишгар. ҳасоби фаъолнокӣ зиёд албатта Давуд Маҳкамов метавонад ки раундҳоро яке пас аз дигаре ба даст биёрад, гарчанд ки зарбаҳои таъсиррасон хело кам ҳастанд. ба анҷом мерасад раунди дуввум низ. раунди охирин оғоз мегардад. ракун бошад. хуб дарк мекунад Шараф Давлатов ки дар раундҳои гузашта чандон муваффақ набуд. аҳли замон мураббии худро гӯш мекунаду ки чӣ дастурҳо медиҳад барояш. клинчҳои зиёди ғайрифаъоли варзишгаронро мо мебинем ки ба сифати рақобат ин таъсир мерасонад. чандон ҷолиб нест. андак дилгиркунанда ҳам буданд раундҳои гузашта. аз нафасгирӣ Шараф Давлатов эҳсос мешавад ки нисбатан хаста гардидааст ин мушзан. дастури рақибо сар намедиҳаду барои кор кардан дар клинч. аз худ дават менамояд довар Шараф Давлатовро ва аз ӯ як имтиёз меситонад ба хотири дастони рақибро дар клинч қапидан. боз ҳам ҳамон гуна ҳолат. барои чӣ ин қадар зиёд дасти рақибро қабида истода бошад Шараф Давлатов? клинч куинтавр нест. ҷудо месодад варзишгаронро. довар як зарбаи начандон сахтро сар дод Шараф аз наздикӣ ва дар кунҷиринг вақте ки такя ба бандҳо дошт Шараф Давлатов пайҳам як силсиларо иҷро кард Довуд Маҳкамов. довуд хуб эҳсос карда истодааст ки дар дифоъ чандон мустаҳкам нест Давлатов.
анҷо фишор зиёдтар мегардад. Як дасташ холӣ монд Довуд Маҳкамовро ва аз ҳамин фурсат хост ки истифода барад дар клинч. аз паҳлӯ зарбаи нишонрас анҷом дод Довуд. мухлисон хоҳиши дидани рақобати ҷолиб ҳастанд, аммо варзишгарон зиёд клинч карда истодаанд ва дар кунҷ айни замон зери зарбаборони Довуд Маҳкамов Шараф Давлатов истодааст. бояд ки фирор шавад аз ин мавқеъ. 10 сонияи охирин тамом ба анҷом мерасад рақобат ва дар ин ҷуфт ва дар ин рақобати финалӣ ҳам фикр мекунам ки ғолиб маълум аст. варзишгар аз кунҷи кабуд Довуд Маҳкамов 3 раунд бар рақибаш бартарӣ дошт ва фикр мекунам ки бо қарори ягона ғалаба ба ӯ дода мешавад. сахт хаста гардид Шараф Давлатов аз кунҷи ринг бар намехезад. бо қарори ягонаи доварон ғалаба насиби Довуд Маҳкамов мегардад. чемпиони навбати муборак бошад ба варзишгар аз дастаи сухт ва эҳтиромиро бинед нисбати рақибаш ки дасти Шараф Давлатовро бардошт. сахт албатта чунин гуна варзишгарон писанд ҳастанд ба ҷомеа, ба мухлисон ки ба бурду бохт нигоҳ накарданд. эҳтироми дигарон ва хуsusan рақибро ба ҷо меорад. И добро пожаловать в красный угол. Финалист из Гисара Абдумалик Болтаев. тамошобинон азиз, акнун финали вазни миёнаи то 75 килограмм ба кунҷи сурх даъват карда мешавад. ҷоизадори чемпионати Осиёи 2022 варзишгар аз шаҳри Ҳисор аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳур Абдумалик Болтаев. ба кунҷи кабуд даъват мешавад варзишгар аз дастаи душанбе чемпиони Тоҷикистон дар соли 2020 устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Некруз Салимов.
в 90 одержал победу. Мастер спорта международного класса. Призер Кубка Абдумалик Болтаев. Российской Федерации конечных боксеров. غالبی И призер чемпионата Азии. بسیار کرده مسابقه های داخلی جایزه‌داری جام جهان در شهر بلایارسک فدراسیای روسیه در سال 2022 است و البته پس از به دست آوردن جایزه در چمپیونات آسیای 2022 در تاجیکستان نسبتاً مشهور گردید. نکروز سالیموف همچنین جایزه‌داری جام جهان در شهر بلایارسک است. غالبی مسابقه بین‌المللی درجه A در شهر کامسامولسک در امور نکروز سالیموف. عبدالملک بولتاев در چمپیونات آسیا که سال گذشته در توشکند برگزار گردیده بود در همین وزن یعنی 75 کیلوگرم مدالی نقره صاحب شده بود. در دوره گذشته بسیار آسان غلبه به دست آورد. در دوره نیمه‌نهایی رقیب دو دفعه پای هم به ناکداون فرستاد عبدالملک و همین طریق راهی او تا به فینال آسان هموار شد. نکروز سالیموف هم بسیار مهارت بالا نشان داد در رقابت‌های دوره چهارم‌نهایی و نیمه‌نهایی. و امیدوار باشیم که فینال یک طرفه نمیشود، یعنی که یکی از ورزشکاران برتریت کلان را صاحب نمیشود. با جبی دستی پیش بسیار خوب رقیب را در فاصله نگاه داشته ایستاده است عبدالملک بولتاев. بسیار خوب موقع خود را عوض میکند عبدالملک ضمن اجرا کردن ضربه. نکروز سالیموف زودتر پیش میرود. او بسیار خوب پیشواز میگیرد رقیب را با ضربه دستی راست. نکروز سالیموف یک لحظه دفاعش نااستوار ماند، دستانش را پایین فرا آورد. نکروز درحال عبدالملک با سلسله هجوم میکند. بسیارتر با جب با دستی پیش بازی دارد بولتاев. بسیار خوب این دفعه سراول دو جب پای هم با دستی پیش اجرا میکرد و با دست عقب ضربه مستقیم به رقیب میرساند بولتاев. کلینچ اما کلینچی غیر فعال. همین جبهایی که اونقدر سخت نیستند به هر صورت تاثیر میرسانند به رقیب. پیوسته آنها را گذرانده ایستاده است عبدالملک. هم نکروز و هم عبدالملک در مسابقه‌های بین‌المللی دستاورد دارند، خصوصا در جام جهانی که در فدراسیای روسیه برگزار گردیده بود. همون دستاورد عبدالملک بولتاев نظر از تر است چون در چمپیونات آسیا صاحب مدال نقره گشته است. بسیار خوب اینجا ضربه اجرا میکند ضمنی از یکدیگر دور شدن نکروز سالیموف. بسیار پرکات خوفناک را زد این ورزشگر، اما رقیب یک قدم عقب‌تر مانده بود، برای این دقیق نرسید ضربه او.
раунди дуввум оғоз мегардад. дар раунди аввал фикр мекунам ки варзишгарон кадоме бар дигаре бартарии калон надошт. рақобати нисбатан баробар ба чашм мерасид. дар клинч фаъолияти баланд надоранд варзишгарон, хусусан бештар майл дорад ба клинчҳо аз наздик. Некруз Салимов чун аз фосилаи наздику хубтар рақобат мекунад. чанд зарбаи таъсирнок бар рӯи Некруз Салимов мезанад. Абдумалик Болтаев хуб эҳсос кард ки ҳамакнун метавонад ки корро ба анҷом расонад, аммо зарбаҳои дақиқ дар кор ҳастанд. клинч бо ҳамин клинч наҷот ёфт Некруз Салимов, аммо бо силсила чӣ қадар Абдумалик Болтаев хавфнок ҳаракат мекунад. ҳатто шонс ҳам дорад Абдумалик ки пеш аз муҳлат корро то раунди сеюм нарасонад. ба сахтӣ зарбаҳои нигоҳ кунед ва бо ишорааш нишон медиҳад Некруз Салимов ки зарбаҳои Абдумалик ягон таъсир ба он надорад. бисёр рақобат шиддатнок аст. табиатан Абдумалик Болтаев хело муштҳои сахт дорад. балака дар он ягона силсилае ки истифода бурд дар ҳафти ин финал бар аъло мушоҳида кардем ки агар ҳамон зарбаҳои иҷро кардааш ҳадақал яктоаш дақиқ мерасиданд, шояд ки мо аллакай исми ғолиби ин ҷуфтро мефаҳмидем. Некруз Салимов ҳам хуб ҳуҷум карда истодааст, аммо зарбаҳоаш барбод мераванд. бо ҷеби дасти пеш мекушад дифои рақибро Абдумалик Болтаев, аммо фишори худро дар идома натавонист ки тақвият бахшад, зеро ки зуд ба клинч гузашт Некруз Салимов. ҳаракати асосие ки карда истодааст дар ринг, Болтаев як қадам ақиб аст, зуд ҳуҷум мезанад, зуд зарба мезанад. амехтараш яъне ҳуҷумро шурӯъ мекунад. Некруз қадам ақиб мегузорад Болтаев ва дарҳол силсила зарбаҳо. Итак, приедет вам мастер спорта международного класса, но чемпионом Таджикистана станет только один. Итак, третий, заключительный раунд. раунди охирин. рақобати финалии вазни то 75 килограмм аст раса мешавад. Абдумалик Болтаев аз кунҷи сурх муқобили Некруз Салимов аз кунҷи кабуд. ду раунди қаблиро Болтаев бо эҳтимоли зиёд гирифт ва раунди сеюмро бисёр хуб шурӯъ мекунад Некруз Салимов. ана мегӯяд зарбаҳое ки иҷро карда истааст ин варзишгар бештар зарур ҳастанд.
хуб зарба зад айни замон Некрус Салимов, бисёр хуб ҳук ва рехтараш бо ҷеб шурӯъ кард, бо ҳук ба анҷом расонид ҳамлаи худро. дар раунди охирин нисбатан Салимов зарбояш дақиқтар ҳастанд. барои ғалаба кардан ба Некрус Салимов ҳадди аққал як нокдаун дар кор аст, ба хотире ки раундҳои қаблиро Абдумалик гирифта буд. бисёр хуб ҳаракат менамояд Некрус бо ҳамон усуле ки худи Болтаев то ҳол ҳаракат мекард, яъне қадам ақиб дарҳол зарба. аммо зарбаҳои хело ва хело маҳкамро сар медиҳад Некрус Салимов. Абдумалик Болтаев оперкот намегузарад. фурсат меҷояд Абдумалик барои зарбаи сахттарини худ. дар клинч варзишгарон як фурсати дамгирӣ пайдо мекунанд. бисёр хуб ҳуҷум мекунад Некрус. дастони Абдумалик поён буданд, бедифоъ қарор дошт дар кунҷи ринг. варзишгар аз шаҳри Ҳисор. ба ҳамин тариқ Некрус Салимов тавонист ки пайҳам чанд зарбаи дақиқро анҷом медиҳад. боз зарбаи хуб дар иҷрои ӯ. дар раунди сеюм хело фаъол гаштааст ин варзишгар, аммо чунин гуна ҳаракатҳо қаблтар дар раундҳои қаблӣ дар кор буданд. дар 10 сонияи охири дарди варзишгарон ба якдигар зарбаҳои барқосо мезананд. бисёр як рақобати арзандаро мо тамошо кардем. лаззат бурдан аз бокс агар бошад ана ҳамин аст. лаҳзаи муайян кардани ғолиби чемпионати Тоҷикистон дар вазни то 75 килограмм. Некрус Салимов! тамошобинони азиз, варзишгар аз дастаи душанбе бар Абдумалик Болтаев ҷоизадори чемпионати Осиё даст боло мегардад. ғайри чашмдошт аст то андозае, зеро ки он бо назар дошти ҷоизау дастовардҳои байналмилалии Абдумалик. албатта ин варзишгар бояд ки хубтар баромад мекард, аммо Некрус Салимов хусусан дар раунди сеюм ҳунари волотариро нишон дод, муқобилати арзанда аз ҷониби ӯ ва ниҳоят чемпиони Тоҷикистон дар вазни 75 килограмм аз Некрус Салимов мегардад. ба кулли мухлисони ӯ муборак бошад.
тамошобини азиз, акнун мегзарем ба финали вазни до 80 килограмм. иштирокчи аз кунҷи сурх, ғолиби бисёр каратаи Тоҷикистон, чемпиони Осиё миёни донишҷӯён, иштирокчи бозиҳои олимпии Токио, Шаббос Неъматуллоев. дар даври нимниҳоӣ воқеан аз Шаббос тамоман дигар гуна рақобат ва қувозмоиро мунтазир будем. аммо ниҳоят ғалаба ҳам кард, аммо он пирӯзии боварибахше ки аз устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ интизор меравад, чунин набуд. ба кунҷи кабуд даъват карда мешавад Шаҳбоз Ҳаитов, намояндаи дастаи Душанбе, устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон. Представляю вам финалист и первый боксеров красного. Счет боя Миллион. Заслуженный мастер спорта республики. Шаббос Неъматуллоев. Неоднократный чемпион Таджикистана, чемпион мира и чемпион Азии среди студентов. дар баробари он дастовардҳое ки мувофиқат кардаем, инчунин ҷоизадори чемпионати Осиё ҳам ҳаст. дар бозиҳои олимпии Токио дар рақобати аввали худ ӯ мувоҷиҳаи шикаст гардид мутаассифона. ва Шаҳбоз Ҳаитов бошад. теъдоди рақобатҳои баргузор кардааш маълум аст, 77 қувозмоӣ дар бокси ҳаваскорон, аз миёни онҳо 66 ғалаба. рақобат оғоз мегардад аз фосилаи наздик. муждани кардан байни ҳам варзишгарон, аммо ягон зарбаи таъсиррасон дақиқ мо мушоҳида накардем. ҳар дуи варзишгарон қабул доранд аз наздик рақобат карданро. Шаҳбоз Ҳаитов хуб мефаҳмад ки муқобили кӣ мубориза мебарад дар финал. барои ин ҳам омодагиҳояш ҳам дар сатҳи зарури ҳастанд. зоҳиран қадди Шаҳбоз Неъматуллоев каме баландтар аст аз рақиб ва бояд ки аламон дарозии дастони худро ҳам истифода барад Шаҳбоз, зеро ки аз наздик Шаҳбоз Ҳаитов то ин фурсатҳо хубтар ҳаракат дорад. ой зарбаи дақиқ аз ҷониби Шаҳбоз Ҳаитов. дасти пеши Шаҳбоз фароварда буд. барои ин ҳам Ҳаитов ин чизро пайхас кард. дарҳол бо ҳамин усули иҷро кардани зарбаи паҳлӯӣ тавонист ки дақиқ зарба занад ба рӯи рақиб. клинч ҷудо мешаванд варзишгарон. дар клинч он қадар ҳаваси рақобат кардан надорад Шаҳбоз Неъматуллоев. боз ҳам ҳаракатҳои мавзун ва дуруст аз ҷониби
ҳаитов дар клинч оперкот ҳар дуи варзишгарон иҷро мекунанд. инҷо бубинед ки низо аст байни варзишгарон ва қабул аст. як хол гирифта мешавад аз Шаҳбоз Ҳаитов. инчунин як хол аз Шаббос Неъматуллоев. ҳакмона барои рафтори ғайриварзишӣ. акнун ки эҳсос мешавад ки байни варзишгарон ҳисси дӯстиву рафоқат нест, баръакс ҳисси таҳаммулнопазир аст нисбати якдигар. рақобат як оҳанги шиддатнокро касб менамояд. аз ҳамин ҳисоб мо метавонем дар раундҳои навбатӣ рақобати боз ҳам ҷаззобтарро интизор шавем. то ба ин дам зарбаҳои дақиқи Шаҳбоз Ҳаитов бештар ба чашм мерасанд. دوستان عزیز در همه جنس میدان پهلوانان نامداری با کشتی ایران حضور دارند. یک کفکمی به خاطر پهلوانان کشورم، حتی پهلوانان به خاطر بوکس آمدن، به خاطر خیز ها نبودن. یک کفکم بگیرید. раунди дуюм шурӯъ мешавад ва онро хубтар оғоз кард Шаббос Неъматуллоев. мубинед ки чӣ қадар зиёд аз наздик ба якдигар зарба мезананд варзишгарон. дар оғоз як ҷоби хуб иҷро карда тавонист Шаббос Неъматуллоев. даст мекашад аз клинч Шаббос. Шаббос Неъматуллоев якҷо бо Баҳодур Усмонов Тоҷикистонро ва Сиёҳуш Зуҳуров се нафар аз риштаи бокс дар бозии Олимпии Токио муаррифӣ карданд. аз миёни онҳо танҳо Баҳодур Усмонов як рақибро мағлуб карда тавонист ва ба даври навбатӣ роҳ ёфт. Шаббос ва Сиёҳуш бошад дар рақобатҳои аввалини худ ноком гаштанд. аммо бояд ҳам замон қайд кард ки Сиёҳуш Зуҳуров хуб ҳунарнамоӣ кард муқобили варзишгар аз кишвари Фаронса. Шаббос Неъматуллоев бошад сифр бохт. хуки дасти рост намерасад аз ҷониби Шаббос Неъматуллоев. фишор оварда истодааст ба Ҳаитов Шаббос Неъматуллоев. андак заифтар шудааст нисбат ба раунди қаблӣ Ҳаитов. агарчи он шиддати рақобате ки дар раунди қаблӣ нишонда буд ин варзишгар дар ин раунд ҳам идома медод, фикр мекунам ки шонси хелом калон медошт барои пирӯз гардидан. бо ҷеб бо дасти пеш хуб пешвоз медод рақибро. чанд зарба сар дод Неъматуллоев. зарбаҳои таъсиррасон ба якдигар хело зиёд заданд варзишгарон. дар кунҷ ани замон қарор дорад Шаҳбоз Ҳаитов бояд ки ё клинч гузарад ё аз ин мавқеъ ба фазои озодтар барояд. дар клинч албатта чун аз ҳад наздик ҳастанд ба якдигар варзишгарон, зарбаҳои хавфнок задан хело мушкил аст. инҷо қариб буд ки аз паҳлӯ
ки хавфнок расонад Шаббос ва бо ин клинч ба анҷом расад раунди дуввум ҳам рақобати баробар бо ҳунари баланди ҳардуи варзишгарон. яке Шаббос дигаре Шаббос аст. Вақти ҳар мушкат мекунад мухлисоният. Итак, заключительный, третий раунд. раунди сеюм ва ниҳоӣ ҳалкунанда. дар раундҳои қаблӣ ман гарчанд ки риштаи боксро дӯст медорем, критерияҳои баҳогузориро хуб мефаҳмем, аммо намедонам ки ба кадоме аз варзишгарон доварон бартарият доданд дар раундҳои гузашта. дар раунди аввал бо эҳтимоли зиёд ба Шаббос Аитов аз кунҷи кабуд, аммо раунди дуввум нисбатан баробар буд. бояд ки аз фосила кор кунад Шаббос. фикр мекунам чунин идома додан рақобатро беҳтар аст ва муфидтар аст барои ӯ, чун дастони Неъматуллоев дарозтар ҳастанд. озод ҳаракат менамояд Шаббос, дастонаш пурра хамида ҳастанд. маълум аст ки ҳарду варзишгарон хаста гардидаанд, аз ҳамин ҳисоб ҳам зарбаҳояшон чандон қувва надоранд. хун ҷорӣ мешавад аз рӯи Шаббос Неъматуллоев. рақобат идома меёбад. зарбаҳои таъсиррасон мезанад Шаббос Аитов. дар чунин гуна рақобат мухлисон фикр мекунанд ки ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд, новобаста аз он ки ба кӣ мухлис ҳастанд. яъне мухлисони бетарафро дар назар дорам, дӯстдорони бокс. баъзеҳо то ба ҳол хаёл мекунанд ки албатта Шаббос Аитов бояд ки ғолиб бигардад, баъзеҳо Шаббос Неъматуллоев. зиёд клинч карда истоданд дар раунди сеюм. бе ҳаминам клинчҳо дар ин қовозмои зиёд ба чашм мерасанд, аммо вақте ки акнун зиёд хаста гардиданд варзишгарон, клинчҳо бештар ба назар мерасанд. бо дастони фароварда Шаббос Неъматуллоев фурсат пайдо мекунад ва пайҳам як силсила иҷро кард ва ниҳоят зарбаи дақиқаро анҷом дод. 10 сонияи охирин ба самти якдигар ҳарду варзишгарон зарбаҳои дақиқ заданд. садои гонг. албатта акнун бесаброна интизори қарори доварон мешавем мо.
пешгӯӣ кунед тамошобини азиз, худатон тамошо кардед рақобатро. Ки чемпиони Тоҷикистон мегардад? Единогласным решением судей одержал победу и стал чемпионом Таджикистана в полутяжелом весе Шаббос Шаббос Неъматуллоев Шаббосу Хаидову. ғолиб дониста мешавад дар рақобати финалӣ. пирӯзӣ ба ӯ дода шуд. қарори ҷудогонаи мушзанон аст. аммо чинофаҳмӣ аст миёни Ҳаитов ва кунҷиҳои Шаббос Неъматуллоев. рақобат ки ба анҷом расид бояд ҷудо шуд тамом. дигар ягон хусумат, ҷанҷол, низо дар кор нест. рақобати зебо буд. ана ҳаминаш муҳим аст барои мо. Шаббос Неъматуллоев маротибаи навбатӣ дар корномааш чемпиони Тоҷикистон мегардад. Меҳрош Омар ба ҳайси довари марказӣ, Хуршед Абдуллоев доварони канорӣ, Ибайдулло Мавлонов довари канорӣ, Файзали Гулов довари канорӣ. Добро пожаловать в красный угол финалисты из Душанбе. Встречайте Борис Каримов! Добро пожаловать в синий угол финалист, представляющий Бадракшанскую область. Встречайте, Фарид Астамшоев! тамошобинони азиз, бар ин даъват шуданд иштирокчиёни рақобати финалии вазни то 86 килограмм дар кунҷи сурх. варзишгар аз дастаи Душанбе Парвиз Каримов ва муқобили ӯ варзишгар аз кунҷи Кабуд. яке аз варзишгароне ки шахсан ба ман ҳунарнамояш хело писанд омадааст Фарид Бастоншоев аст аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Парвиз Каримов устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст. иштирокчи чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Загреби ҷумҳурии Хорватия аст Парвиз Каримов. ва рақиби ӯ аз кунҷи Кабуд Фарид Бастоншоев ғолиби бисёр каратаи чемпионати Тоҷикистон аст. чемпиони Бадахшон. 57 рақобат дар бокси ғайрикасбӣ, 49 ғалаба дорад ӯ.
фарид мастоншоев калонсолтарин иштирокчии чемпионати ҷаҳонӣ чемпионати тоҷикистон дар соли 2023 аст. хуб мешуд ки агар дар чемпионати ҷаҳон ҳам ягон давре роҳ меёфту иштирок мекард. ҳадди ақал рақиби ӯ дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардааст. Парвиз Каримов дар кишвари Хорватия онҷо ягон медал соҳиб нашуд. ба ҳар сурат он иштирок таҷрибаи калоне ба Парвиз Каримов додааст. садои гонг ва қувозмоӣ шурӯъ мешавад. Фарид Бастоншоев дар даври нимниҳоӣ бар рақибе зафар ёфт ки қадду басташ аз ӯ дида хеле баландтар буд. имрӯз ҳам муқобили ӯ варзишгари қад баланд аст Парвиз Каримов. фарқият байни хело калон аст. кунҷиҳои Парвиз Каримов ишора доранд ба ӯ ки наздик нашавад, аммо аз наздик ду зарбаи хело хатарнок иҷро карду. хело мушкил аст барои Фарид Мастоншоев наздик шудан ба рақиб. инҷо бошад кроси худро дақиқ иҷро кард, аммо вақте ки наздиктар мешавад ба Парвиз Каримов зарбаҳои хело хавфнок зада истодааст Парвиз. зарбаҳои хело хавфнок зада истодааст Парвиз Каримов. маҷбур мешавад довар ки нокдаун ҳисоб кунад. омодааст рақобатро идома бидиҳад. аммо боз як зарбаи сахти дигарро сар медиҳад. ҳук бо дасти чап бартари калон дорад айни замон Парвиз Каримов. зиёд зарба истодааст ба рақиби калонсол ва таҷрибадори худ. бояд эҳтиёткор бошад Фарид Мастоншоев дар идома кушода пеш наравад, дар фикри дифоӣ бештар бошад. инҷо бисёр хуб зарба мезанад Мастоншоев. ҳар дафъае ки зарба сар медиҳад Фарид дарҳол ҷавоб мегардонад, беҷавоб намемонад рақиби худро. иродааш хело қавӣ аст Мастоншоевро бибинед. ба бартарии рақиб нигоҳ накарда ӯ таслим намешавад. зиёдтар ба клинч гузашта истодааст Фарид Мастоншоев. 10 сонияи охирини раунди аввал. ба анҷом расад раунди нахуст. зарбаҳои дақиқ ва таъсиррасон албатта бештар Парвиз Каримов ба самар расонид. раунди дуюм шурӯъ мешавад. Фарид Мастоншоев варзишгар аз кунҷи Кабуд 39 сола аст.
калонсолтарин варзишгар дар ин чемпионати ҷаҳон аст. чемпионати ҷумҳурӣ мазарат мехоҳам тамошобини азиз. ва чӣ қадар хуб мубориза бурда истодааст ӯ аз наздик дар клинч. мутаассифона чандон фаъолияти хуб надорад Фарид Мастоншоев. чанд зарбаҳои хатарнок сарда истодааст. нокдаун ҳисоб мекунад довар. даст мекашад Фарид Мастоншоев аз идомаи рақобат даст мекашад. аммо мехоҳам ки шумо дарк кунед, охирин чемпионати ҷумҳуриявӣ аст барои Фарид Мастоншоев. аз соли дигар ҳуқуқи баромад кардан дар ин мусобиқа надорад, зеро ки дар низомномаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дард шудааст ки варзишгарони то 40 сола ҳуқуқи иштирок доранд. соли дигар Фарид Мастоншоев 40 сола мешавад ва дигар тамом. яъне ки дар ҳамин соли 2023 ӯ 40 солаи пурра нест. аз соли дигар аллакай аз 40 мегузарад. аз ҳамин ҳисоб ҳам ҳуқуқи баромад кардан дигар надорад ва ман аҳсан мехонам ба ӯ ки ба ин син сол нигоҳ накарда ӯ аз худ намуна ба ҷавонон нишон медиҳад. ӯ муаррифгари бокси бадахшон аст дар миқёси ҷумҳурӣ ва ин баромади ӯ фикр мекунам ки дарси ибрат мешавад барои бисёре аз наврасу ҷавонон ки машқ тамринро ва варзишро роҳи ҳаёти худ интихоб кунанд. бале, Парвиз Каримов чемпиони вазн аст, аммо ҳунарнамоии назаррас аз ҷониби Фарид Мастоншоев аст. аҳсан офарин барои ҳардуи варзишгарон ва албатта сипоси алоҳида барои Фарид Мастоншоев барои чунин гуна ҳунарнамоӣ. Итак, мы продолжаем. Ввиду получения травмы и снятия с финала соперников, этот бой в тяжелом весе финал не состоится. Чемпионом Таджикистана в этой весовой категории тяжелый вес стал Давлат Болтаев, Душанбе. аз рӯи нақша ва барнома бояд ки бар ин варзишгарон дар вазни то 92 килограмм мебаромаданд. Давлат Болтаев чемпиони Осиё дар соли 2022 муқобили Баҳман Расулов. аммо аз соби даст кашидани Баҳман Расулов аз ин рақобат бидуни қуввозмоӣ Давлат Болтаев чемпиони вазн мегардад. ва дарҳол мо мегузарем ба рақобати охирини чемпионати Тоҷикистон дар соли 2023 вазни ҷамъи 92 килограмм. Добро пожаловать в Красный угол. Финалисты из Душанбе. Встречайте Мухаммад Аброридинов. ба кунҷи сурх даъват карда мешавад Муҳаммад Аброриддинов, варзишгар аз дастаи Душанбе, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, чемпиони Тоҷикистон 2 сол пайҳам, соли 2021 ва соли 2022, барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё миёни ҷавонон, барандаи нишони биринҷии чемпионати Осиё миёни калонсолон Муҳаммад Аброриддинов. феълан бошад бар ин даъват мешавад яке аз муваффақтарин муҳсанон дар таърихи Тоҷикистон, варзишгар аз дастаи суғд шаҳри Хуҷанд, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, ғолиби бисёр каратаи Тоҷикистон, аммо муҳимтар аз ҳама чемпиони Осиё
чемпиони бозиҳои осиёӣ, иштирокчии бозиҳои олимпии Пекин 2008, нафаре ки ба сервисоваш нигоҳ накарда ҳоло ҳам дар чемпионатҳои бонуфуз баромад мекунад. зуд сади роҳи калонсолтарин иштирокчии чемпионати ҷумҳурӣ аст дар соли 2023. ӯ 37 сол аст. Представляю вам финалистов игровой боксеров Красного. Он провел 94 поединка в 87, одержал победу. Мастер спорта международного класса. рекорди расмии Муҳаммад Аброрудинов муаррифӣ карда мешавад. 94 рақобат, 87 ғалаба. Финалист чемпионата среди молодежи. 2 сол пайҳам чемпиони ҷумҳурӣ асту ва барои дифои унвони чемпионӣ ба ринг баромадааст. ва рақиби ӯ Ҷаҳон Қурбонов. фикр мекунам малакаи хотиррасон шуда ба ҳамаи шумо ҳамаи дастовардҳои ин варзишгарро яке аз чеҳраҳои дурахшони риштаи бокс аст. маъруфтарин варзишгар дар баробари Анвар Юнусов аз риштаи бокс дар ҷумҳурии Тоҷикистон. рақобати даври гузашта бар алонишон дод бо варзишгар аз вилояти Суғду рақобат карда буд бо Манонов. рақиби ӯ қоматаш хело баланд буд, баробар ба Муҳаммад Аброрудинов буд қаду қомати ӯ. танҳо назарам зод ки чӣ қадар фарқият аст байни варзишгарон аз ҳисоби қаду баст. аммо Ҷаҳон Қурбонов зиёд чунин рақибонро дидааст дар фаъолияти худ. барои ҳамин бо варзишгари қоматбаланди дастдароз рақобат кардан барои ӯ чизи нав нест. дирӯз ҳам айнан бар ҳамин гуна рақиб ӯ зафар ёфта буд. шурӯъ мешавад рақобат. хотиррасон мешавам ки охирин қувозмоӣ аст дар ин мусобиқа. охирин финал ва биёед як ҷо аз тамошои он ҳаловат ва лаззат бибарем. бисёр хуб ҳуҷум мекунад айни замон Ҷаҳон Қурбонов. ором аст Ҷаҳон. зарбаи сахт сар медиҳад бо ҳук аз дасти чап Ҷаҳон. албатта ин ҷо ҷавонӣ муқобили таҷриба аст. омодагиаш бисёр ҷиддӣ аст. Муҳаммад Аброрудиновро бибинед ки тамаркуз дорад ба ҳар як ҳолат. Аброрудинов кӯшиш дорад ки аз фосилаи дуртар кор кунад зидди Ҷаҳон Қурбонов. хуб зарба мезанад Ҷаҳон ба тани рақиб. дар клинч кор мекунад Муҳаммад Аброрудинов, аммо Ҷаҳон Қурбонов халос мешавад аз ин мавқеъ. расман Ҷаҳон Қурбонов 2 соли дигар ҳам ҳуқуқ дорад ки дар чемпионатҳои ҷумҳуравӣ баромад кунад. бале дар ҳолати беҳтарини варзишӣ нест, аммо ба ин ҳам нигоҳ накарда рақобатпазир аст. аммо бубинед ки чӣ қадар хавфнок аст ӯ. зарбаҳои барқосо иҷро мекунад ин варзишгар. бисёр аз зарбаҳои Муҳаммад Аброрудинов ба дифои Ҷаҳон мерасад, яъне ба садди гузоштаи ӯ. сабки муҷзани Ҷаҳон Қурбонов дар ин мусобиқа дар ҳама рақобатҳояш монанд аст. як хел ҳаракат дорад.
хуб бо ду ҷеб шурӯъ мекунад ҳамлаи худро. ҷаҳон хуб дида истодааст ки то кадом андоза зарбаҳои муҳаммад абуруддинов хавфнок ҳастанд. ҷаҳон қурбонов ҳама байна мигона карда дар ҳолати ба ақиб қадам монда дастонашро пурра мефарорад. ҷаҳон раунди аввал ба анҷом мерасад. раунди дуюм шурӯъ мешавад. бибинем ки чӣ гуна кор мекунад дар ринг варзишгар аз кунҷи сурх муҳаммад аброриддинов. дар раунди аввал зарбаҳои хавфнок зиёд зада натавониста буд. то кадом андоза ба он суръати пешниҳод мекардаи аброриддинов ҷаҳон қурбонов тоб меварда бошад. дар клинч хеле зиёд аз паҳлу зарбаҳо мезанад аброриддинов. аперкот ноҳаниқ равон мекунад ҷаҳон. зиёд маҷбур мешавад довар ки дахолат кунад ба рақобати ин ду варзишгарон. ҷаҳон хуб кор мекунад ба бадани рақиб аз ду тараф. чанд дафъа аст ки кӯшиш дорад ба ҷигари рақиб зарбаи сахттарин анҷом диҳад ҷаҳон. сад гузошта пеш меравад ҷаҳон қурбонов. зарбаҳояш бештараш ба сади гузоштаи муҳаммад аброриддинов мерасад. мушкилтар аст барои ҷаҳон кор кардан муқобили чунин рақиби қоматбаланд ва дастдароз. агарчи солҳои пештар аз ҳисоби суръатнокӣ аз ҳисоби чолокӣ ҷаҳон қурбонов монеаи ҷебҳои рақибро хуб мегузашт, дар ин синни сол бошад ба мушкилтар мешавад. шояд ки воқеан бандҳои пойафзоли ҷаҳон қурбонов кушода шуда бошанд ё бо ин роҳ нафас рост мекунад як лаҳза истироҳат кард. силсила зарбаҳои худро давом медиҳад муҳаммад аброриддинов. кӯшиш дорад зиёд фирор шавад муҳаммад аз клинчҳо. дирӯз ҳам дар рақобати нимниҳоӣ айнан ҳамин гуна мубориза бурда буд ҷаҳон қурбонов. зарбаро мезанад, зуд клинч мегузарад, зарбаро мезанад, клинч мегузарад, яъне ба рақиб фурсати коркунӣ намедиҳад. аз пушти сар зарба мезанад муҳаммад аброриддинов. дар ҳолати такрор шудани чунин зарбаҳо имтиёз довар аз хоҳад ситонид. кросс бисёр хуб аз ҷониби ҷаҳон бо дасти рост. таҷрибаро дида истодаед, кроссро мезанад, зуд ба клинч мегузарад. боз ҳамон гуна зарбаи худро хост такрор кунад ҷаҳон. зарбаи дақиқ иҷро менамояд муҳаммад аброриддинов дар сонияи охирини раунди дуввум. ва ҳамин тариқ истироҳат барои варзишгарон албатта дар навораҳои такрорӣ
хоҳем барало дид. кадом андоза зарбаҳои варзишгарон таъсиррасон буданд. ана ҳаминҷо дар силсилаи худ Ҷаҳон Қурбонов дақиқкор кард. Ҷаҳон Қурбонов, заключительный третий раунд. раунди сеюм ва ниҳоӣ. озмоии финалии вазни ҷамъи 92 килограмм. Муҳаммад Аброриддинов зидди Ҷаҳон Қурбонов. боз ҳам наздик мешаванд варзишгарон ба якдигар. дар ин рақобат шумораи зарбаҳои таъсиррасон ва дақиқаҳо кам ба чашм мерасанд ва Ҷаҳон Қурбонов аз ҳисоби таҷрибаи худ хуб медонад ки чӣ гуна бояд ҳаракат кард то ки рақибро аз имтиёз маҳрум созанд. фишор меорад дар кунҷи ринг Ҷаҳон. дар клинч кор мекунад. ана ин клинчи фаъол аст. барои ин довар иҷозат медиҳад ки муҷзани варзишгарон идома ёбад. Ҷаҳон дар ҳамин клинч бештар зарбаҳои дақиқ иҷро менамояд. боз ҳам идома медиҳад зарбаҳои худро Ҷаҳон. боз ҳам бо дасти пеш бо ҷеб пешвоз мегирад Ҷаҳон Қурбонов Муҳаммад Аброриддиновро. дар ин сину сол бовар кунед дар чунин сатҳ 3 раунд мушзанӣ кардан, ҳаракат намудан дар дохили ринг муқобили рақиби ҷавон. ин арзандаи таҳсину офарин аст. хело хаста гардидааст Ҷаҳон Қурбонов. аммо ба ин ҳам нигоҳ накарда таслим намешавад. дастони худро дигар ба азоб бардошта истодааст. нафаскашиаш хело танг аст, хело мушкил. аммо Муҳаммад Аброриддиновро ҳам рақибашро хело хаста кардааст Ҷаҳон. зарбаҳои дар дилхоҳ лаҳза хатарнок ҳастанд. аз клинч ҷудо месозад варзишгаронро довар. ду зарба мезанад Ҷаҳон ва дарҳол ба клинч мегузарад. бемадор мешавад Ҷаҳон. Аброриддинов метавонад истифода барад. то ҳамон андозаи хаста гардиданд варзишгарон. аммо бубинед ки боз ҳам муборизаро идома медиҳанд. ҳоло вақт ҳаст. дар паҳлӯи ман Загорский нишастааст ва ин ягона рақобате аст ки ӯ бо диққат тамошо дорад. риганонсери машҳури рус кайфият мебарад аз ин ҳунарнамои ду варзишгар. Ҷаҳон пеш меравад. боз зарбаҳои дақиқи ӯ тамом ба анҷом мерасад. ҳассостарин рақобат. яке аз ҷаззобтарин лаҳзаҳои ин чемпионати ҷумҳуриявӣ. қарори доварон чӣ гуна мешавад?
Загорский қадам мегузорад акнун ба ринг. эълони охирии чемпиони ҷумҳурӣ дар соли 2023. хоб гӯш мекунем. қарори ҷудогонаи доварон аст бо имтиёзҳо. муҳаммад аброридинов чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон мегардад. дар рақобати финалӣ ӯ бар ҷаҳон қурбонов зафар ёфт. воқеан рақобати арзанда ва дар набарди таҷрибаву ҷавонӣ пирӯз мегардад. аммо ҷаҳон қурбонов офарин ба ӯ. дуюмин калонсолтарин варзишгар аст дар ин чемпионати ҷумҳуриявӣ ва 3 раунд муборизаи арзанда буд. то охирин лаҳза рақобат кард, аммо мутаассифона бо ҳисоби имтиёзҳо ӯ ноком гардид. тамошобинони азиз, маросимдастпурии чемпионати тоҷикистон оид ба бокс шурӯъ гардид. аз қадрдонии беҳтаринҳо миёни бонувон дар вазни то 48 килограмм сумайя қосимова ғолиби чемпионати ҷумҳуриявӣ гардид. зинаи дуюм насиби фотима холо мегардад ва раиси феълии федератсияи бокси ҷумҳурии тоҷикистон ҷоизаҳоро тақдим кард. ва ман аз номи худам мехоҳам ки сипосбаён намоям ба роҳбарияти федератсияи бокси тоҷикистон, ба масъулин, ба ташаббускорон барои роҳандозӣ кардани ин мусобиқа дар чунин сатҳи баланд. ҷоизаҳоро раиси федератсияи бокс ва инчунин раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон абдулло раҳмонзода тақдим карда истодаанд. дар вазни 50 килограмм зинаи дуюмро арафамоз сангва касб кард варзишгар бону аз дастаи кулоб. ва зинаи аввал намояндаи шаҳри душанбе аст, рӯҳафзо ҳақназарова. ҷоизаҳоро раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш
абдулло раҳмонзода тақдим менамояд. дар баробари диплом ва нишон инчунин мукофотпулӣ дар ҳаҷми 3000 сомон ба ғолиб тақдим карда мешавад. зинаи дуюмро Фариза Ёқубова аз астаи клуб касб менамояд ва ғолиби ин вазн дар чемпионати ҷумҳуриявӣ Нигора Олимова аст. бояд қайд кард ки Нигора Олимова 2 сол пай ҳам аст ки дар ин вазн барандаи нишони тиллоии чемпионати Тоҷикистон мегардад. Нигора Олимова дар корномаи худ 51 рақобат гузарондааст. сипоснома ва медалҳоро Комил Мирзоалӣ, президенти федератсияи бокс, тақдим менамояд. инчунин дар баробари нишон яъне медал ҷоизапулӣ ҳам тақдим карда мешавад дар ҳаҷми 3000 сомонӣ. солҳои қаблӣ чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ дар риштаи бокс ҷоизапулӣ умуман надоштанд ва ин як нав ҳавасмандӣ бештар аст барои варзишгарон. ман мутмаин ҳастам ки бо баргузор кардани чунин сатҳ чемпионат ин танҳо қадами нахустин аст барои роҳбарияти нави федератсияи бокс баҳри омода кардани ҳарчи бештар варзишгарони ҳирфавӣ. албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонону наврасони зиёд майл доранд ба риштаи бокс ва албатта бо чунин дастгириҳо мутмаин ҳастам ки сафи машқварзон дар ин риштаи варзиш ки риштаи олимпӣ аст ба маротиб меафзояд. ҳузури зиёди мухлисон ҳам дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ шаҳодати он аст ки аҳолии Тоҷикистон мухлис ҳастанд барои риштаи бокс ва дар миёни сермухлистарин риштаҳои варзиш дар кишвари мо ба ҳисоб меравад. ҷавонон ва варзиш барандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпии соли 2012 Мавзуна Чориева. нафароне ки таваҷҷӯҳи бештар доранд ба риштаи
бокс ва инчунин ба як ҳарбаҳои шарқӣ Миҷгуло Самадовро хуб мешиносанд. ӯ иштирокчии чемпионати ҷаҳон аст ва инчунин иштирокчии чемпионати Осиё. дар миқёси кишвар муваффақиятҳои назаррас дорад, ва танҳо дар бокс, дар дигар риштаҳои муҳорибавӣ низ инчунин ва ӯ дар ин вазн ғолиб мегардад ва зинаи дуюмро бошад касб мекунад Маҳбуба Амрохонова, намоянда аз дастаи Кӯлоб, номзад ба устоди варзиши бокс. ҷоиза тақдим карда мешавад аз ҷониби раиси федератсияи бокси Тоҷикистон Комил Мирзоалӣ. Миҷгуло Самадова бисёр осон дар финал зафар ёфт. пирӯзии навбатӣ ба ин бонуи ҳунар муборак бошад. албатта мо аз ӯ бо чунин дастгириҳо албатта интизор ҳастем ки дар оянда дар мусобиқаҳои қоравӣ ва фароқоравӣ ҳунари баланд нишон медиҳад ва ба дастовардҳои назаррас ҳам ноил бигардад. Илфар Бобоёрова инчунин бояд қайд кард ки иштирокчии чемпионати ҷаҳон ҳам ҳаст ва дар чемпионати Осиё ҳам иштирок кардааст миёни ҷавонон. дар баробари сипоснома, медал, инчунин ҷоиза пулӣ ва мукофотпулӣ ба ҳамаи ҷоизадорон тақдим карда мешавад. яъне ки новобаста аз он ки бонуон ҳастанд ё мардон, албатта ангезаро меафзоёнад барои роғибони бокс, барои дӯстдорони риштаи варзиш. ва бори дигар такроран мехоҳам қайд намоям ки суханҳое буданд ки дар вақти танаффус шоира Зулқайдарро бояд қайд намоем тамошобини азиз ки хатм кардаи мактаби рақами 78 аст. ноҳияи Фирдавсӣ аз хурдсолӣ ба варзишҳои муҳорибавӣ майлу рағбат дорад. дар синни наврасиаш ӯ ҳам ба якҳарбаҳои шарқӣ тамрин мекард, ҳам дар риштаи бокс ва дар мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ ҳам иштирок кардааст дар якҳарбаҳои шарқӣ. ва ниҳоят дар идомаи корномааш боксро афзалтар донист. меҳраш ба ин риштаи варзиш ки олимпияст бештар баста шуд ва солҳои охир танҳо ва танҳо дар бокс мо ӯро мебинем. муборак бошад ба шоира музаффарияти навбатӣ 6 карата акнун ӯ чемпиони Тоҷикистон гардид. ва ғолиби ин вазн варзишгарбоно аз дастаи душанбе аст, устоди варзиш, барандаи медали ҷоми ҷаҳон дар соли 2022 дар шаҳри Белоярск, Федератсияи Русия, Меҳриноз Музаффарзода.
имсол бошад тавонист ки ғалаба ба даст биёрад. Тавано Мирзоева рӯи экранҳои мо шумо аст. як факти аҷиб дар мавриди ғолиби вазни ҷамъи 81 килограмм ба мо расонида шуд ки Тамано Мирзоева дар баробари дар риштаи бокс баромад кардан, инчунин дар мусобиқаҳои аспсаворӣ ҳам ҳунарнамоӣ мекардааст. ба сана даъват карда мешавад барандагони нишонӣ биринҷӣ дар вазни то 48 килограмм. ғолиби ин вазн Меҳрон Шафиев аст. зинаи дуюмро Усмон Мирзоев ба даст меорад ва ду барандаи нишони биринҷӣ Фаридун Шоназаров ва Бобоҷон Менгиқулов. ғолиби ин вазн Меҳрон Шафиев дар соли 2020 дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ҷоизадор гардида буд ва ин нахустин ғалабааш аст дар чемпионати Тоҷикистон, бо нуфузтарин мусобиқаи дохилии кишвар. бояд қайд кард ки дар натиҷаи ҳунарнамоии варзишгарон миёни албатта муҷзамони муваффақ ҳайати мунтахаби Тоҷикистон таъсис дода мешавад ва ин ҳайат барои мусобиқаҳои минбаъдаи дар пеши сода омодагӣ хоҳанд дид. Мирзоев Усмон нафаре ки дар вазни то 48 килограмм зинаи дуюмро ишғол кард, варзишгар аз дастаи суғд аст, инчунин номзад ба устоди варзиш. ҷоизадори чемпионати Тоҷикистон дар соли 2021 аст. ҳол ҳамин варзишгар ки рӯи экрани мо аст дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ғалаба надорад ва бо омодагиҳои ҷиддитар солҳои навбатӣ бояд ки талош варзад баҳри чемпион гардидан. ҷоизадорони вазни сабуктарини то 51 килограмм ба сана даъват карда мешаванд. Мустафо Искандарзода аз дастаи суғд, Фирдавс Орифов аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Меҳроб Ҳамидов аз Душанбе ва Абдусамадзода Муҳаммад аз дастаи суғд. ғолиби ин вазн Меҳроб Ҳамидов аст аз дастаи Душанбе, номзад ба устоди варзиш, 2 сол пайҳам ҷоизадор ва ниҳоят ғолиби чемпионати ҷумҳуриявӣ гардиду зинаи дуюмро Фирдавс Орифов аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон чемпиони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар соли 2022 аст ва дар соли 2021 бошад дар чемпионати ҷумҳуриявӣ Фирдавс Орифов инчунин ҷоизадор гардида буд ва ин дуюмин ҷоизааш аст дар корномаи ин варзишгари ҷавон. ва Мустафо Искандарзода бо Муҳаммад Абдусамадзода бо медалҳои биринҷӣ сарфароз гардонида мешаванд.
дараҷаи вазни навбатӣ 54 килограмм. ворис маҳмудов ва акбаралӣ абдураҳмонзода ҳар ду аз дастаи душанбе барандаи нишони биринҷии мусобиқа мегарданд. шӯҳрат сабзалиев аз дастаи бадахшон ки 2 сол пайҳам чемпиони ин вазн буд, соли 2020 ва соли 2021. дар ин чемпионат дар финал ноком гардид аз дасти меҳроҷ зоидов, варзишгар аз дастаи суғд. яъне ки рақобат шиддат мегирад аз сол то сол. яъне нафаре ки 2 сол пайҳам ғолиб буд дар ин чемпионати ҷумҳуриявӣ дар финал шикаст хӯрд. шӯҳрат сабзалиев ва ниҳоят ғолиб меҳроҷ зоидов дар синни ҷавонӣ аллакай номзад ба устоди варзиш аст. ва дигар бора ба саҳна даъват карда мешавад раиси федератсияи бокси ҷумҳурии тоҷикистон Комил Мирзоалӣ. варзишгарони муваффақи вазни то 57 килограмм даъват карда мешаванд. Искандарбек Рустамов ва Акмал Убайдов соҳиби нишони биринҷӣ мегарданд. ин ду ҷоизадорон рӯи экранҳои мо шумо ҳастанд. рақобатҳо дар ҳамин вазн хело ва хело мушкил ва шиддатнок буданд. мебинем ки дасти варзишгаре ки зинаи дуюмро иҷро кард баста аст. Хусравхон Раҳимов ҳосеби ҷиддӣ шояд бардошта бошад. бисёр хуб муқобила нишон дод ӯ ба варзишгари номдору таҷрибадор ва варзишгари касбии кишвари мо ба Асрор Воҳидов. аммо таҷрибаи калони Асрор Воҳидов албатта нақш бозид дар рақобати финалӣ. Асрор Воҳидов хотирасо мешавам ки Асрор чемпиони ҷаҳон миёни наврасон аст. дар бокси касбӣ ҳам фаъолона баромад менамояд дар ташкилоти RCC боксинг.
варзишгарони муваффақи дараҷаи вазни 60 килограмм қадрдонӣ хоҳанд шуд. меҳроб ҳамидов ва абдураҳмон ёқубов соҳиби медалҳои биринҷӣ мегарданд. абдураҳмон ёқубов дар рақобати нимниҳоӣ муқобили бахтовар сагизов хуб ҳунарнамоӣ дошт. Дар раунди дуюм андак ба фориғболӣ роҳ дод ва ба нокаут фиристода шуда аз ҷониби ғолиби ин вазн. зинаи дуюмро ва барандаи медали нуқра Абубакр Муродзода мегардад аз дастаи кулоб ва ғолиби ин вазн инчунин аз дастаи кулоб аст бахтовар сагизов, ғолиби бисёр каратаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон. ба саҳна мебароянд ҷоизадорони вазни то 63.5 килограмм Некрус Ғайбуллоев ва Расул Азимов, варзишгароне ки зинаи серро ишғол карданд. барандаи нишони нуқра Ромизи Шарифзода аст ва ғолиби ин вазн Баҳодур Усмонов. финал мутаассифона дар ин вазн баргузор нагардид. рақиби Баҳодур бинобар осеб бар ринг ворид шуда натавонист. ва ҳамин тариқ бидуни қувозномӣ дар финал Баҳодур Усмонов, яке аз муҷданони муваффақи кишвар, иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио, ғолиби чемпионати Осиё, ғолиби чемпионати ҷумҳуриявӣ мегардад. аллакай қадамҳои нахустини худро Баҳодур Усмонов дар бокси касбиан гузоштааст. дар якчанд мусобиқаҳои байналмилалии тиҷоратӣ аз номи дастаи мунтахаби Осиё баромад кард. яъне он рӯзҳо ҳам дур нестанд ки Баҳодур Усмонов дар созмони ташкилотҳои бонуфузи бокс баромад кунад. хандаҳу вайдост дар чеҳраи Баҳодур Усмонов. бисёр шахси хоксор ва самимӣ аст Баҳодур. аз миёни се муҷданоне ки дар бозиҳои Олимпии Токио Тоҷикистонро муаррифӣ карданд, ӯ ягона нафаре буд ки ҳадди ақал як рақибро шикаста тавонист.
рӯи саҳна ҷоизадорони вазни 67 килограмм ҳастанд. Файзалӣ ғуломов ва Амирҷон Назаров барандагони нишони биринҷии мусобиқа. мақоми дуюмро дар ин вазн Абдуғаффор Ваҳоб варзишгар аз дастаи суғд касб мекунад. номзад ба устоди варзиш. соли гузашта низу дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ҷоизадор гардида буд. наздик буд ба он ки имсол чемпион шавад, аммо бо қарори ҷудогона дар рақобати финалӣ аз дасти Расул Аҳадов варзишгар аз шаҳри Душанбе, аз дасти устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ноком гашт. ҷоизадорони вазни якуми миёна то 71 килограмм ба саҳна даъват карда шуданд. Аҳмад Раҳмонов ва Саидикром Амонов барандагони медали биринҷии мусобиқа. зинаи дуюмро Шараф Давлатов касб кард ва ғолиби ин вазн Довуд Маҳкамов. соли гузашта Довуд дар ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиб гардида буд. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва қаблан ҳам дар чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ ӯ сазовори медал гардида буд. дар рақобати финалӣ то андозае қувозмоии Довуд Маҳкамов осонтар буд, зеро Шараф Давлатов рақиби ӯ чандон фаъолнокии баландро нишон надод дар дохили ринг ва ҳамин тариқ бо қарори ягонаи доварон ин мушзан ғолиб дониста шуд. дар вазни
میونه تا 75 کیلوگرم تا اندازه غیر انتظار غالب نکروز سلیموف گردید. در رقابت فینالی او عبدالملک بولتاев را شکست داد با قرار جداگانه داوران و دو نفره که مدال های برنجی را صاحب شدند آنها شکرجان نعمتزاده و فاروق خدابخشов هستند. نکروز سلیموف استادی ورزشی درجه بین‌المللی از سال 2020 در وزن تا 75 کیلوگرم غالب گردیده بود و در چندین مسابقه‌های بین‌المللی بخصوص در شهر کامسомольسк در امور در بلایارسک جایزه‌دار گردیده است. رقابت فینالی وزن 80 کیلوگرم بسیار جالب بود. رقابت برابر بین شهباز حییت و شاباز نعمتاللоев و از میانی دو جایزه‌داری نشانی برنجی مسابقه شهریار سالیف و زمینبек قیومов تنها شهریار سالیف در روی رینگ میماند و خلاص با هر صورت معرفی مینماییم آنها را و شاباز نعمتاللоев با قرار جداگانه داوران بر شهباز حییتов зафар ёфт. شهباز نعمتاللоев غالبی بسیار کرده چمپیونات های جمهوریوی است. چمپیونی آسیا بین دانشجویان، چمپیونی جهان بین دانشجویان که در شهر الیستایی فدراسیون روسیه برگزار کرده بود و همچنین خاطر شما که شهباز اشتراکچی بازی‌های المپی توکیو 2020 است.
вазни якуми вазнин то 86 килограмм Аҳмадҷон Саидов ва Муҳаммадҷони Ҷалолиддин соҳиби медали биринҷӣ мегарданд. Медали нуқраро ба даст меорад варзишгар аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Фарид Мастоншоев. Калонсолтарин мушзар дар ин чемпионати ҷумҳуриявӣ 39 сола аст ва ман қайд карда будам ки барои Фарид Мастоншоев ин охирин чемпионати ҷумҳуриявӣ аст дар корномааш, зеро ки аз соли навбатӣ ҳуқуқи иштирокро аз даст медиҳад. маҳдудият аст барои варзишгорони ҳаваскор аз ҳисоби сину сол ва ғолиби вазни мазкур Парвиз Каримов мегардад. устоди варзиш иштирокчии чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Загреб, ҷумҳурии Хорватия. дар рақобати финалӣ дар раунди дуввум маҷбур кард рақибро то ки таслим шавад. Парвиз Каримов Фарид Мастоншоев чун дид ки идома додани рақобат маъно надорад барои эҳтиёт кардани саломатии худ аз идомаи мубориза даст кашид. яке аз қаҳрамонҳои ҳамин чемпионат албатта Фарид Мастоншоев аст. дар даври нимиҳоӣ бисёр хуб баромад карда буд ӯ муқобили Муҳаммадҷони Ҷалолиддин. бо қарори ягонаи доварон бояд қайд кард дар даври нимиҳоӣ пирӯзӣ ба даст оварда буд. дар вазни 92 килограмм медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд Фазлиддин Розиқов ва Абубакр Воҳидов. рақобати финалӣ дар ин вазн баргузор нагардид аз ҳисоби даст кашидани Баҳман мазарат бале Баҳман Расулов даст кашид аз рақобат бо Давлат Болтаев. Давлат Болтаев чемпиони Осиё аст дар соли 2022 дар мусобиқае ки дар кишвари Узбекистон баргузор гардида буд. Давлат Болтаев дар ояндаи наздик метавонад ки ба бокси ҳирфавӣ гузарад. бисёре аз рақибони ӯ дар ин чемпионат аз қовозмоӣ ба ӯ даст кашиданд ва инам фаҳмо аст. албатта сатҳи ҳунарнамоӣ ва баромадҳои Давлат Болтаев воқеан хело фарқкунанда аст аз рақибонаш дар ин вазн. ва варзишгарони гаронвазн қадрдонӣ мешаванд. акнун ҷамъи 92 килограмм. умедҷон носиров ва асадбек малонов
медалҳои биринҷиро соҳиб мешаванд ва онҳо ба санад давом мегарданд. ва он нафаре ки дар паҳлӯи Умедҷон Носиров истодааст, ин Асадбек Манонов нест. Тамошобинони азиз, Асадбек Манонов ҳамин нафаре ки бо пироҳани сурх аст, ин ҷоизадор нест. Аслан дигар нафар аст, аммо ба ҷои ҳамдастааш ба саҳна баромадааст. Асадбек Манонов аз дасти Ҷаҳон Қурбонов дар даври ниҳоӣ ноком гашта буд. Зинаи дуюмро Ҷаҳон Қурбонов соҳиб мешавад ва ғолиби ин вазн Муҳаммад Аброриддинов бо қарори ҷудогона миёни доварон. Муҳаммад Аброриддинов ғолиб дониста шуд. рақобати бисёр ҳассос ва вазнин буд дар финал. ҳар дуи мужданон дар раунди сеюм хело ва хело хаста гардида буданд, чун раундҳои қаблӣ бо суръати баланд, бо шиддати хело ва хело баланд баргузор гардиданд. барои ҳам дар раунди сеюм клинчҳои зиёд, ҳолатҳои аҷиб ва бо табассум раиси федератсияи бокс медал ва дипломро бо мукофот пулӣ тақдим менамояд ба Ҷаҳон Қурбонов, ба чемпиони Осиё ва чемпиони бозиҳои осиёӣ. акси ниҳоии хотиравӣ бо ғолибон ва ҷоизадорон. ва тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ ба анҷом мерасад. рақобатҳои финалии рӯзи охирини чемпионати кушоди ҷумҳуриявии оид ба боксро барои шумо шарҳ дода меҳровари кишвар. арзи сипос ба ҳаррои ҳар як нафаре ки ба макони баргузорӣ омада ба таври зинда. мужданони ва инчунин манзарат мехоҳем бед хайри хушро як тараф гузорем. ба Сайҳомиддин Ҳамидов ҳамчун довари беҳтарин ҷоизаи махсус тақдим карда мешавад аз ҷониби ташаббускорон. ба Ҳамидов рақобатҳои зиёди финалӣ бовар карда шуд барои ҳакамӣ. дар баробари қадрдонии молиявӣ инчунин як тӯҳфаи арзишнок ҳам тақдим мегардад. телевизор. варзишгари беҳтарини ин чемпионат Меҳрон Шафиев эътироф мегардад. Меҳрон Шафиев дар вазни сабуктарин то 48 килограмм ғолиб гардид ва албатта ба он ҷоиза ва як тӯҳфаи дигар ҳам тақдим карда мешавад.
Мансур Муҳиддинов ягона доваре ки дар бозиҳои Олимпияи Токио доварӣ кардааст даъват карда мешавад ба саҳна барои тақдими ҷоиза ба ӯ низ фикр мекунам ки ин ҷоиза барои Мансур Муҳиддинов ғайриинтизор аст, чун ӯ дар ҷое наздик нест, омода набуд ва акнун барои саҳна мебарояд. кори Мансур Муҳиддиновро дар бозиҳои Олимпияи Токио мутахассисон баҳои баланд гузоштанд ва дар мусобиқаи чемпионати ҷумҳуриявӣ ӯ ба ҳайси сардовар кор карда буд. барои саҳми калон ба назаррас гузоштан дар рушди бокс дар ҷумҳурӣ мукофотонида мешавад Мирзо Шамсиев. мураббие ки Баҳодур Усмоновро ба воя расонидааст ба ҳайси мураббӣ то ҳол барои омодагӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ зери роҳбарии Мирзо Шамсиев Баҳодур Усмонов тамрин мекунад. воқеан хизматҳои эшон шоиста аст дар бокси Тоҷикистон. нафари дигаре ки мукофотонида мешавад ва тӯҳфа тақдим мегардад мураббӣ аз шаҳри Кӯлоб аст Абдураҳим Азимов ба хотири рушд ва ривоҷи бокс дар Тоҷикистон қадрдонӣ карда мешавад. Абдураҳим Азимов собиқадори бокси Тоҷикистон аст. фарзандони ӯ ҳам агар иштибоҳ накунем ба ҳайси мураббии бокс кора фаъолият мекунанд дар шаҳри Кӯлоб. албатта воқеан ин як амали нек ҳам ҳаст, қадрдонӣ кардани собиқадорон ва нафароне ки солиёни зиёд дар рушди бокси кишвар саҳми назаррас мегузоранд ва муҳим албатта на тӯҳфа асту на ягон ҷоиза, албатта аз ҳама муҳим ин таваҷҷӯҳ аст ки хело ва хело муҳим аст. али замон ҳамаи ҷоизадорон ба саҳна даъват карда мешаванд барои акси хотиравӣ аз хотирмонтарин чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба бокс. дар ҳамин лаҳза ман бо шумо хайрухуш мекунам тамошобини азиз. рақобатҳои ниҳоии чемпионати кушоди ҷумҳуриявӣ барои шумо шаҳрда меҳровари кишвар. боқи сарбанду хонобод бошед, варзишро дӯст доред ва бо умеди дастовардҳои боз ҳам бузургтар бо шумо хайрухуш мекунам. хайр.